Кардам савол соли вафоташ зи пири ақл, гӯё бирафт равнақи илми нуҷум. Гуфт: соли 1314 ҳиҷрӣ, 1897 милодӣ. Аҳмад Махдум дар Наводир ул вақоеъ дар мавриди тасвир намудани тӯйи духтари подшоҳи Россия, дар он тӯй Патти ном як франсуззани сурудхон иштирок карданашро ва дар ҳамон вақт ба Америка даъват карда шудани он сурудхонро нақл карда, дар таъриф ва тавсифи ӯ муболиғаҳо мекунад, дар бораи ӯ як қитъа шеъри лирикӣ ҳам менависад. Дар ҳамон вақт ҳамон шеър дар пеши мо рафиқони сегона, Ҳайрат, Мунзим ва ман, муаллифашро монанди як шоири лирик ҷилва кунонда буд. Дар охири ин боб ёдоварӣ кардани ҳамон шеър ба муносиб дида шудааст. Он қитъа ин аст: Потии порисӣ, он сарқади зуҳраҷабин, дар табассум сӯи доман зи даҳан гул мерехт. Зулфи пурчини хам андар хами ӯ дар буни гӯш обрӯи тарӣ аз ҷабҳаи сумбул мерехт. Диданаш он ҳама кайфияти ҳайрат медод, ку аз зи саҳбои нигаҳ дар кафи ҷон мул мерехт. Лаҳну овози вай он сон, ки ба гӯши ушшоқ гаҳ ҳуши саъваву гаҳ чаҳчаҳи булбул мерехт. Аз Петербург азимат чӯ ба Амрико кард, нолаҳо аз сари пои ҳама ғулғул мерехт. Ҳамон китоб, саҳифаи 520. Кӯчидани ман ба мадрасаи Кӯкалтош. Чунончи дар охири қисми сеюми ёддоштҳо нақл шудааст, шарикдарси ман Абдухалил Махдум аз мадрасаи Кӯкалтош ҳуҷрае харида, истиқоматиашро ба ман дод. Аммо истиқомати он ҳуҷраро бинобар ҳурмат ба бародари калони худ дода, ҳуҷраеро, ки аз мадрасаи Ҳоҷи Зоид ба саҳми ӯ афтода буд, ба худ гирифта будам. Чун бародарам хонадор шуда, ба ҳавлии иҷора кӯчид, ман ба мадрасаи Кӯкалтош кӯчидам. Ин воқеа дар аввалҳои соли 1899 рост омада буд. Мадрасаи Кӯкалтош калонтарин мадрасаҳои Бухоро буда, дуошёна ва дорои 153 ҳуҷраи истиқоматӣ аст ва ҳуҷраҳои ҳам нисбат ба ҳуҷраҳои мадрасаҳои дигар дар истиқомат бобтар буданд. Бештарини ҳуҷраҳои ошёнаи якуми маш якравоқ буданд, дар пушти ҷои нишаст ганҷина дошта, дар вай як равзании зери сақфиаш рӯшноӣ медаромад. Бештарин ҳуҷраҳои ошёнаи дуюмаш дуравоқа буда, равоқи даруни мадрасагиашон гузаргоҳи ҳамсоягон ва равоқи берунии ҳар ҳуҷра махсуси худи он буд. Ҳуҷрае, ки ман дар аввалӣ ба мадрасаи Кӯкалтош кӯчиданам истиқомат кардам, дар гӯшаи шарқи ҷанубӣ, дар ошёнаи дуюм буда, беравоқ, аммо се нишастгоҳ дошт. Нишастгоҳи якум дар зери гунбади фаррохи баланде буда, аз даречае, ки ба тарафи шарқ, ба пушти мадраса кушода мешуд, рӯшноӣ мегирифт. Дуюм ба болои роҳрави умумии гӯшаи даромад воқеъ шуда буд, ки сақфи пастак дошт ва аз даричае, ки ба даруни мадраса кушода мешуд, рӯшноӣ мегирифт ва ба вай аз нишастгоҳи якум ба чанд поғунда зина баромада мешуд. Сеюм дар паҳлӯи ҷанубии нишастгоҳи якум бино ёфта буд, ки ба вай ҳам бо зина баромада мешуд ва ин нишастгоҳ асосан бар болои ангишту ҳезумхонаи он ҳуҷра воқеъ шуда буд, ки аз тарафи шарқии мадраса аз дарича рӯшноӣ мегирифт. Ман, ки палос кам доштам, нишастгоҳи якумро бошгоҳи худ қарор дода, ҳарду нишастгоҳи дигар бӯриҳои сафеди нав паҳн карда мондам. Мадрасаи Кӯкалтошро бародари ширхӯра ва амалдори аз ҳама калонтарин, калонтари Абдуллохони Шайбонӣ, Қулбобо Кӯкалтош, дар вақтҳои дар Ҳирот ҳукумат доштанаш, дар соли 986 ҳиҷрӣ, 1578 мелодӣ бино карда, якчанд сарой ва бозорҳоро аз даруни шаҳри Бухоро ва як район гандумкории дашти Қаришро ба вай вақф кардааст. Баъд аз он ки Абдуллохон дар низои байни худ ва писараш Абдулмӯмин ғуссамарг шуд, дар соли 1006 ҳиҷрӣ, 1597 вафот кард, Абдулмӯмин дар қатори амалдорони калони падараш Қулбобо Кӯкалтошро ҳам бо азобу уқуватҳои ваҳшиёна кушт. Ба ин сабаб дар байни мардум бо талқинии рӯҳониён афсонае пайдо шуд, ки гӯё ҳар касе дар мадрасаи Кӯкалтош истиқомат кунад, ё муллои бузург, ё бои калон, ё шаҳид, ё ҳамаи инҳо мешудааст, чунон ки бинокунандаи ин мадраса Қулбобо Кӯкалтош ҳам донишманд, ҳам бои калон буда, дар охири умраш шаҳид шудааст. Азбаски мадрасаи Кӯкалтош сервақф ва ҳуҷраҳояш ҳам барои истиқомат боб буданд, қариб ҳамаи ҳуҷраҳои моли хусусии бойбачагон, махдумони калон ва қозизодагон шуда буд. Ҳатто бачагоне аз деҳот ва аз вилоятҳои дур барои таҳсили илм ё палавхӯрӣ ва айшу нӯш ба Бухоро оянда ҳам кӯшиш мекарданд, ки аз мадрасаи Кӯкалтош ҳуҷрадор шаванд. Баъзе содалавҳон ё риёкорон афсонаи болоиро ҳам ки ба ин кӯшиши худ сабаб нишон медоданд. Баъзе аз бойбачаҳои шаҳри Бухоро ҳам, ки ба дарсхонӣ ва ба мадраса ҳеҷ алоқа надоштанд, як ҳуҷраро аз ин мадраса соҳибӣ карда, таъмир ва зинат дода ва ҳама асбобу асбоби айшу нӯшро муҳайё карда монда буданд. Дар вақтҳои дилгир шуданашон аз корҳои хариду фурӯш ва айшу нӯши хонагӣ шаберо ин ҷо беташвиши зану фарзанд бо дӯстони хосашон гузаронда айш мекарданд. Соҳиби пештарии ҳуҷраи ман ҳам Расулқулбойбача ном касе буд, ки бо вуҷуди дар шаҳр ҳавлии дуошёнаи пурзебу зинат доштанаш, ин ҳуҷраро харида гирифта, нишастгоҳи сеюмашро шаҳрнишиндор ва наққошию гулкорӣ карда будааст ва ҳар ҳафта як шаб, ду шаб он ҷо омада шабнишинӣ мекардааст. Чун ба корҳои тиҷоратиаш шикаст рӯй додааст, ба фурӯхтани ин ҳуҷра маҷбур шудааст. Аммо ба ҳамин сабабҳо нархи ҳуҷраҳои мадраса нисбат ба сервафқиаш гаронтар буда, ба толибони пулмасти айшталаб ба даст овардани онҳо хеле душвор буд ва бештарин бо ришва додан ба калонони ин ҷо матлаб ба дасти онҳо медоданд. Дар мадрасаи Кӯкалтош фисқу фасоду айшу нӯш қариб айб ба шумор намерафт ва ҳуҷрадорони айшталаби он ҷо қариб рӯйрост ба он гуна корҳои нолоиқ, ки оммаи мардум ҳеҷ гумон намекард, машғулӣ мемонданд. Дар бештарин ганҷинаҳо ва миёнабастаҳои ҳуҷраҳои вай хумҳои шароби мавизӣ ҷӯшта меистод. Дар он ҷо корткашӣ ва одамкушӣ ҳам гоҳ-гоҳ рӯй медод, ки ба он кор на калонони мадраса ва на ҳокимони шаҳр аҳамият намедоданд. Як воқеаи одамкушӣ дар он мадраса рӯйдодаро ман дар қисми дуюми ёддоштҳо нақл карда будам. Аммо дар он вақтҳое, ки ман дар он ҷо будам, як талабаи бойбачаи туркманро, ки аз ҷамоаи эрсарӣ буд, яке ва ё якчанд нафари дигар худи ҳамон туркманон куштанд. Тарафҳои мақтул ба ҳокимон хушпулӣ дод: «Мо дар дасти туркман ҳисоби худро ба ҳам баробар мекунем ва шумо ба кори мо тадохул накунед», гӯён ҳокимонро, ки зотан ғайр аз пулхӯрӣ дигар коре надоштанд, сокит карданд. Ва калонсолони мадраса бошанд, оши ба мақтул бахшида дода шударо бо лаззати тамом пасту расо хӯрда, ба лабашон кӯлоҳ молданд. Бо дигар ҳуҷуми хасмондии ваҳшиёна кардан, дар ҳуҷрае ҷамъ шуда картабозӣ кардан, дар шабҳои дарсхонӣ ошӯбҳои мастона барпо карда, одобу умумии мадрасаҳои Бухороро вайрон кардан ва монанди инҳо дар ин мадраса аз корҳои оддӣ ба шумор мерафт. Ҳарчанд дар Бухорои амирӣ муллоён ва норезагони онҳо, муллобачагон, ба эътибори аксарият аз ҳамаи аҳолӣ озодтар ва ба умумии мардум ғолибтар бошанд ҳам, озодии мадрасаи Кӯкалтош дар корҳои бемаънӣ озодии мутлақ буд. Албатта, ин чизҳое, ки дар ин ҷо дар бораи ахлоқ ва кирдори аҳолии мадрасаи Кӯкалтош навишта буд, ба эътибори аксарият аст, вагарна дар ин ҷо муллоён ва талабагоне ҳам ёфт мешуданд, ки дар байни ҳамин қадар шӯру ғавғо ба илмҷӯии худ машғулӣ мекарданд. Дар ин мадраса ориятнишин, касе ки худ ҳуҷрадор набуда, ба ҳуҷраи каси дигар мешинад, кам буд ва онҳое ки ҳам ба ҳуҷраи худ ки ҳуҷраи худ надоштанд, ё ба яке аз ҳуҷрадорони бой хизматгор ва ё ба яке аз муллоҳои калони ин ҷо шогирд, ё ин ки монанди ин ба яке аз калонзодагон алоқа пайдо карда, ба ин роҳ меёфтанд. Бинобар ин ориятнишинони ин мадраса ҳам дар зери ҳимояи ҳомиёни худ дар ин ҷо озод буданд. Аммо ҳимояти он ҳомии ҳуҷрадор ба ориятнишин вақте наф мекард, ки дар миёни он ҳомӣ ва калоҷунбонони ин мадраса алоқаи дӯстӣ, ҳеҷ набошад, алоқаи бетарафӣ бошад. Аммо агар дар миёни ҳомӣ ва калаҷунбони кудурат пайдо шавад, хусусан баъзе кирдорҳои ориятнишин ба он калаҷунбон писанд наафтад, албатта он ориятнишин дар зери ҳуҷум ва сӯиқасд мемонд. Монанди ҳамин воқеа дар вақтҳои зиндагонӣ кардаи ман дар он мадраса рӯй дода буд. Дар ҳамон вақтҳо дар Бухоро Ғиёс Махдум номи як муллои калон ба мансаби аълами мансуб буд. Маънии ин унвони фахрӣ донотарини уламо гуфтан аст. Натиҷаи амали ин мансаб ин буд, ки агар дар байни муфтиён дар масъалаҳои ҳуқуқӣ ихтилоф афтад, тарафе ба даъвогар ва тарафи дигар ба ҷавобгар фатвоҳои зидди ҳамдигар диҳанд, қозӣ маҷбур буд, ки ба қавли тарафи ҳақ ҳукм кунад, ки аълам дар ҳамон тараф бошад. Ғиёс Махдуми аълам пеш аз ба мансаби аълами расидан чанде дар Ғиждувон қозӣ шуда буд ва дар вақти қозигиаш яке аз маддоҳзодагони он ҷоро ба худ ром карда гирифт ва дар вақти аз қозигӣ ба аълимӣ гузаштааш он маддоҳзодаро ба нияти хонанда мулло кардан ба худ маҳрам қарор дода, ҳамроҳи худ ба шаҳр оварда буд. Ин кори Ғиёс Махдум ба ғиждувониён сахт расид. Ҳарчанд маддоҳон ва маддоҳзодагони Ғиждувон ба беномусӣ машҳур бошанд ҳам, маҳз бо сабаби ғиждувонӣ будани он маддоҳзода ғиждувониён аз ин кори аълам ор карда, ҳам ба ӯ ва ҳам ба ҳамон маддоҳзода Душманӣ пайдо карданд. Аълам мувофиқи ваъдаи худ аз мадрасаи Кӯкалтош ҳуҷрае харида, он Маддоҳзодаро дар он ҷо истиқомат кунед ва яке аз шогирдони мӯътамади худашро, ки бухороӣ ва бо Маддоҳзода шарикдаст буд, таъин кард, ки ҳар шаб ба ҳуҷраи Маддоҳзода рафта, ба ӯ даст намояд, ҳам дар он ҷо хобида, ба ӯ саровонӣ ва нигаҳбонӣ кунад. Ин кори Аълам ба ғиждувонии орталаб боз ҳам сахттар расид ва онҳо дар байни худ мегуфтанд: «Бинем, кани Аълам марҳами худро ба ҳимояти як бухороӣ чӣ гуна муҳофизат мекунад». Дар ин вақтҳо дар мадрасаи Кӯкалтош аз каллаҷунбонии ғиждувонӣ Муллофайзӣ ном ҳозарез зиндагонӣ мекард. Ӯ хост, ки ба он Маддоҳзода бадқасдӣ кунад. Ҳарчанд дигар ғиждувониён бошандагии он мадраса ба кори қасдкардаи Муллофайзӣ шарик нашуданд, аммо мамониат ҳам накарданд, зеро ба ақидаи онҳо ба он кор монеъ шудан ба номуси ғиждувониён рахна задан мешуд. Муллофайзӣ барои ба амал овардани бадқасдии худ ду муллобачаи бебоки ғиждувонии дигарро, ки дар мадрасаҳои дигар зиндагонӣ мекарданд, пеш кашид ва Ҳоҷиманнон ном муллобачаи қарчикиро, ки ба худаш шарикдаст буда, ба болои ҳоҷӣ буданаш муриди эшони Шояхсиам буд, ба ин кор ҳамроҳ кард, чунки ҳуҷраи мулло Ҳоҷиманнон ба гузаргоҳи Маддоҳзода буда, дар он ҷо нишаста ӯро таъқиб кардан осон буд. Шабе ки ба амал овардани сӯиқасдро муқаррар карданд, Муллофайзӣ бо ду нафар рафиқи бебоки худ дар ҳуҷраи Ҳоҷиманнон, ки дар ошёнаи якум буд, нишаста, чароғро хомӯш карда, дарро кушода монда, роҳи Маддоҳзодаро пойданд. Баъд аз нимаи шаб Маддоҳзода бо нигаҳбонони худ аз ҳуҷра, ки дар ошёнаи дуюм буд, фаромада, фонус дар даст мехостанд ба тарафи хало раванд. Он се нафар аз дунбол монанди балои ногаҳонӣ ба сари онҳо рехта, ду нафаршон ҳардуи онҳоро аз пушт бағал карда бардошта, бо як даст даҳони онҳоро маҳкам гузоштанд, то ки фарёд накашанд, ва сеюми шамъи фонусро хомӯш карда, шикорҳояшон ба ҳуҷраи Ҳоҷиманнон дароварданд. Дар он ҷо се нафар ба Ҳоҷиманнон чор нафар шуда, дар ҳаққи дастгиршудагон чӣ кор карданашонро ҳеҷ кас бо чашми худ надидааст. Аммо ҳаминаш маълум буд, ки дар вақти озод кардани асирон ба дасти Маддоҳзода як мактуб доданд ва дар он мактуб навишта шуда буд: «Ба Аъламат гӯй, агар бо мо шох ба шох мондан хоҳад, мубориза кардан хоҳад, худ ба майдон барояд. Як талабаи бухороиро, ки ҳанӯз бӯи шир аз даҳонаш нарафтааст, беҳуда ба майдон андохта, ба беобрӯ шудани ин гуна ҷавонон сабаб нашавад. Каллаҷунбонони ғиждувонӣ». Албатта, Аълам аз ин кор ба Қозикулон, ба Хушбегӣ ва ба амир шикоят накард ва шикоят ҳам карда наметавонист, зеро ҳар коре ки кунад, сабаби беобрӯгии худаш мешуд. Ночор фардои ҳамон шаб Маддоҳзодаро аз мадрасаи Кӯкалтош кӯчонда буд ва баъд аз чанд рӯз аз мадрасаи Мири Араб, ки нисбатан оромтар буд, ҳуҷрае харида, ӯро дар он ҷо истиқомат кунад. Аммо ин кор дар шаҳр аз будаш зиёдтар овоза шуда, беобрӯии Аълам аз чашмдошти худи ӯ ҳам зиёдтар гардид. Дар охири таассуроти худ аз аҳолии маишии мадрасаи Кӯкалтош воқеаи зеринро, ҳарчанд ҷузъист, аммо хислати умумии аксарияти бошандагони ин ҷоро нишон медиҳад, бояд қайд кунам. Падарам дар вақти истиқомат карданаш дар мадрасаҳои Бухоро барои равғандон кардан хумчаи сафолинӣ харида будааст. Дар вақти вафоти ӯ он хумча дар деҳа дар хонаи мо буд. Вақте ки ман ба мадраса омадам, хумчаро барои равғандон кардан ба саҳро ба шаҳр овардам. Дар вақти ба мадрасаи Кӯкалтош кӯчидан маро муяссар шуд, ки барои равған андохта мондан зарфи тунукии сафед харам, чунки он хумча бекор шуда. Суфӣ муаззини мадраса аз ман хоҳиш кард, ки онро ба ӯ диҳам, то ки равғандон кунад. Ман додам. Сонитар фаҳмидам, ки як талабаи бошандаи он мадраса аз муаззин барои шароб андохтан як хумчаи равғанхӯрдаи сафолин ёфта доданашро пурсида будааст ва муаззин он хумчаро аз ман талабида гирифта, ба ӯ бо нархи тамом фурӯхтааст. Дар ин бора қитъаи зеринро навишта будам: «Мероси ман зи моли падар буд хумчае, он ҳам, бубин, ба мадраса вафқи шароб шуд. Ин ҳам шуниданист, ки суфии мадраса дар хидмати шаробпазон зарфёб шуд». Абдухалил Махдум, ки аз аҳволи он мадраса хабар дошт, баъд аз ман ба ҳуҷрааш кӯшида омадан, худ омада, ба бошгоҳи ман якчанд нафар калонони он ҷоро зиёфат кард ва маро ба онҳо шиносонда гуфт: «Ин касро орияннишин нашуморанд ва ин ҳуҷраро ман барои ӯ харидам, ба ӯ месупурдам. Бинобар ин бояд ин кас яке аз ҳуҷрадорони ин ҷо ҳисоб ёбад». Аз ғайри ин якчанд нафар ҳуҷрадорони каллаҷунбонҳо ин ҷо ғиждувониҳо буданд, ки онҳо ҳам маро ҳурмат ва ҳимоя мекарданд. Ба ҳамин тариқ ман дар ин мадрасаи пуршӯру ошӯб озод ва осуда зиндагонӣ мекардам. Дарсхонаи ман дар вақтҳои дар ин мадраса буданам, хусусан баъд аз шиносоиам бо Наводири ул вақоеъ Аҳмади Дониш, хеле суст шуд ва дарсҳои дарсхонагиро чизҳои бефоида ва вақтҳои ба онҳо сарфшударо барабаст рафта мешумурдам. Аммо аз рӯи расмият китобе мебардоштам ва ба дарсхона рафта рафтуой мекардам, ки дар байни дӯстони худ аз лузуми ислоҳоти программаи дарсхонаҳои Бухоро гап мезадам. Ин талқини ман ба ҳайрат Мирзо Абдулвоҳиди Мунзим Абдухалил Махдум, Ҳомидхоҷи Меҳрӣ ва ҳатто ба Қодир Махдум бари дарсонам, ки ба девонагӣ машҳур буд, мақбул меафтод ва ин фикри маро қувват медоданд. Лекин ба амал овардани ин фикрро дар Бухорои онрӯза ғайримумкин мешумурдам. Аммо як қисм аз шарикдарсонам, ки мақсади асосишон зудтар хатм кардан, қозӣ шудан, раис шудан, мударрис шудан ва ҳеҷ набошад, дар гузари имом шудан ё ин ки ба деҳи худ рафта дар байни омми деҳқону бесавод соҳиби шариат гардиданӣ буд, ба ин гуна суханон гӯш намедоданд ва масхара медоштанд. Дар мадрасаи Кӯкалтош машғулоти асосии ман мутолиа намудани китобҳои адабӣ ва таърихӣ буд ва чанд худам ба ин гуна китобҳо молик набудам, дӯстони серкитобам китобҳояшон бемалол ба ман орият дода, маро дар ин хусус ташнашикан карда меистоданд. Вақте ки аз мутолиа дилгир шавам, пеши дӯстонам дар боло номбаршуда рафта, ба шабнишониҳои адабиятшон иштирок мекардам ё онҳо пеши ман меомаданд. Базмгардиам, ки чанд гоҳ боз кам шуда буд, баъд аз дилсард шуданам аз дарсҳои мадраса боз зиёд шуд. Бо шунидани овози доираи хабари барпо шудани базме дар ҷои доирахабар шуда рафта, дилкушоӣ мекардам. Ин одати ман, ки назар ба ақидаи муллоёни одамшаванда як кори паст ба шумор мерафт, ва дӯстони наздикам бетаъсир намонд. Онҳо аввалҳо ба хотири ман бо ман ҳамроҳ шуда базм мерафта бошанд, камкам худошон ҳам одат карданд ва дар шароити Бухорои амир, ки ҳеҷ сайргоҳе ё тамошохонае надошт, барои дилхушоӣ ин корро лозим мешумурдагӣ шуданд. Ин одати ман, ки назар ба ақидаи муллоёни одамшаванда як кори паст ба шумор мерафт, ба дӯстони наздикам бетаъсир намонд. Онҳо аввал бо хотири ман ва ба ман ҳамроҳ шуда базм мерафта бошанд, камкам худошон ҳам одат карданд ва дар шароити Бухорои амирӣ, ки ҳеҷ ҷои сайргоҳе ва тамошохонае надошт, барои дилкушоӣ ин корро лозим мешумурдагӣ шуданд. Ҳатто мо ба базмҳои саҳроҳои атрофи шаҳр, ки яке аз мо ба деҳқони он ҷо шинос дошта бошад, мерафтем ва шабро дар он ҷо гузаронда меомадем. Ҷанги Ҳоҷӣ Махдум бо Аълами Бухоро. Дар муҳити вайрони Бухорои амирӣ писарбачагони бекас дар саломатӣ зиндагӣ карда наметавонистанд. Он гуна бачагон аз шӯрапуштон, хулиганони шаҳр ва аз бебокони мадраса саломат монанд ҳам аз дасти миршаб ва амир маҳфуз намемонданд, балки худи миршаб шӯрапуштонро бармеангехт, ки ба он болои ин гуна ба ҷавонони бекас ҳуҷум мекарда, ҷавонро бадад, то ки ба ин баҳона ҷавонро дастгир карда, барои тарбия ба амир пешкаш кунад. Чунончи Сидиқҷон ном ҷавони бепадар монд ва тағоиҳояш одамони бечораи лабпаст буданд. Чанд бор ба баҳонаҳои гуногун одамони миршаб ӯро дастгир кардан хостанд. Тағоиҳояш пора дода халос карданд, аммо онҳо диданд, ки ин кор давом хоҳад кард, дар роҳи порадиҳӣ сарвати онҳо тамом хоҳад шуд ва дар охир боз миршаб хоҳарзодаи онҳоро дастгир карда, ба амир хоҳад фиристод. Бинобар ин онҳо дар пайи ҳомиёбӣ афтоданд. Дар ҳамон вақтҳо ба миршаб ғолиб омадани Ҳоҷи Махдум, ки як қисми саргузашти вай дар бобҳои болои ҳамин қисми ёддоштҳо гузашт, шӯҳра афшуда буд. Тағоиҳои Сидиқхоҷа аз ин ғалабаи Ҳоҷи Махдум фоида бурдан хоста, хоҳарзодаашон ба ҳимояти ӯ супурданд. Ҳоҷи Махдум хост, ки он ҷавонро тарбия кунад. Азбаски дар он вақтҳо ягона роҳи тарбия дарс хонондан буд, ӯро ба дарсхона мондан хост ва худаш ба Ғиёс Махдуми Аълам шогирд буд, ӯро ҳам бурда ба вай шогирд кард. Аълам бо баҳонаи он ки ҷавон дар хонаи Ҳоҷи Махдум вайрон мешавад, ӯро аз равоӣ кардан ба он ҷо манъ намуд ва ба тағоиҳои ӯ маъқул кард, ки дар хонаи худам истад ва ман ӯро ҳар гуна ҳуҷумҳо муҳофизат хоҳам кард. Азбаски мартаба ва шаъни шавкати Аълам аз Ҳоҷи Махдум чанд дараҷа баланд буд ва маълум буд, ки ҳеҷ гоҳ миршаб ҷуръат нахоҳад кард, ки хоҳарзодаи онҳоро аз хонаи Аълам дастгир кунад, таклифи Аъламро қабул карданд ва Сидиқҷонро ба ҳимояи ӯ супурданд. Ҳоҷи Махдум, ки аз олуфтаҳои кӯҳна буд, ин кори Аълам ба ӯ алам кард ва хост, ки аз вай ниқор гирад, ӯро дар миёни халқ беобрӯ намояд. Барои ба амал овардани ин кор дар паси рост овардани фурсати муносиб афтод ва ба зудӣ чунин фурсат ҳам ёфт шуд. Як рӯзи иди Қурбон буд. Мо чанд нафар дӯстон одат доштем, ки рӯзҳои ид пагоҳонӣ аз дарвозаи намозгоҳи Бухоро берун шуда, дар он ҷо ба суфачии чорбоғи подшоҳӣ менишастем. Азбаски шаҳр нисбат ба берунаш хеле баландӣ дошт, ба идгоҳ равандагон аз дарвозаи шаҳр баромада, аз фароз ба нишеб ҳаракат мекарданд, ки дар нишебӣ мо, ки дар нишебӣ нишаста будем, кару фари ба идравандагонро ягон ягон тамошо мекардем. Дар рӯ барои мо, аммо 50 қадам поёнтар аз мо, ҳавзе буд, ки дар суфачи он ҳавз ҳам гурӯҳе менишастанд, ки онҳо ҳам монанди он тамошоталабони кару фари шаъну шавкати рӯзи буданд. Аммо сарҳавз аз ҷои нишасти мо боз ҳам дар нишебитар буд. Мо нишинандагони он ҷоро дида метавонистем ва медидем, ки Ҳоҷи Махдум ҳам дар байни он гурӯҳ нишастааст. Қаторҳои равандагони идгоҳ канда нашуда, пай дар пай аз шаҳр баромада, аз пеши мо гузашта, ба тарафи намозгоҳ мерафтанд. Дар ҳақиқат ҳам дидани онҳо тамошое дошт. Боён ва бойбачагон аз қабат ба қабат пӯшидани либосҳои рангоранги қиматбаҳо дар зери обу арақ монда, ба зӯр роҳ мегаштанд ва бо ҳамин ҳамсафони худ, боён ва бойбачаҳои дигарро кунҷковона назар мегузаронданд. Агар либоси онҳо нисбат ба либоси худ пурқиматтар, зеботар ва бисёртар ёбанд, осори қудрат дар ҷабгашон пайдо мешуд ва агар аз онҳо пасттар бошад, ба либоси худ то зеҳ ва фарозаш бо як бори дигар нигоҳ карда, шояд бори саддом бошад, ба пурқиматӣ ва зебоии худ қаноат ҳосил карда, шодикунон аз ифтихор ва ғурур гул-гул мешукуфтанд. Мансабдорони калони амир, ки ғайр аз онҳо дигар касе дар роҳи идгоҳ ба асп савор шудан ҳақ надошт, боз тамошогоҳи дигар буданд. Зинати онҳо зинати расмӣ буд, аммо пӯшокҳояшон зарба, зардор ва зардӯзӣ буд. Инчунин ҳамаи асбобу абзори аспҳояшон низ заррин ва нагинкорӣ буда, дар тобиши офтоб чашми бинандагонро мебурд. Вақте ки ягон мансабдори калон аз дур намоён шавад, роҳдорон роҳро холӣ мекарданд, ки тамошоталабони ҳар ду тарафи кӯча нишаста ӯро ва ӯ тамошобинонро ба хубӣ медиданд. Мансабдор, ки худро ба он кару фар ягона одами соҳибэҳтиром мепиндошт, ба умеди қабули салом ва ҳурмати одамон ба ҳар тарафи роҳ нигоҳ мекард. Аммо тамошобинон, ин ки фазилати он мансабдорро аз одамони оддӣ дарҳол ҳамон либосҳои пуркару фар медонистанд, ба шахси ӯ аҳамият надода, пӯшок ва абзори аспиро аз назар мегузоранд. Мансабдор, ки аз мардум муомилаи чашмдоштро намедид, шояд дар кару фари ман ягона камбудӣ бошад гӯён, борҳо ба остинҳои ҷомаҳошро аз диққат мегузоранд. Баъзе тамошобинони раҳмусфаҳм аз ин ҳол ба сири дарунии мансабдор пай бурда механдиданд ва мансабдор бошад, ба дидани он ханда боз ҳам саросематар шуда, ба сари худ даст бурда, дастони худро даст-даст карда медид, ки мабодо ягон печи вай каҷ афтода ё нуги резерни он кушода шуда, ба тарафи пушт монанди думи бодбарак, ки бачагон овезон гарда, хандавор шуда бошад. Ана дар ҳамин вақт гуна вақти гармии тамошо аз тарафи шаҳр се кас ба як саф намудор шуданд, ки дар ду паҳлӯ ду шогирди олуфтатароши аълими Бухоро ва дар миёна Сидиқҷон буд, ки ҳар кадоми онҳо бо либоси идона ороста буданд ва дар камарбанди онҳо дуҷуфти корд ҳам овезон буд, ки ғилофҳои нигинакорӣ дошта, аз таги ҷомаҳои рӯяшон намуда меистод. Он се нафар аз пеши мо гузашта, рӯ ба рӯ ба рӯи сарҳаз расида буданд, ки Ҳоҷи Махдум аз байни гурӯҳ рост хеста, ба як ҷастухез ба миёни кӯча расида, аз гиребони ҷомаҳо курта ва камзули олуфтатарошоне, ки аз паҳлӯи рост мерафт, гирифта, ҳақоратзанон пеш кашид. Зоҳиран дар дасти ӯ корчаи качкуди кортмонанд будааст. Бо ҳамин кашидан гиребонҳои ҷомаҳо, камзул ва куртии олуфтатарошон то миёна чок шуд. Ба сар шудани ҷангҷол мо давон давон ба сари машмаша расида рафтем. Тамошобинон ва роҳгузарон ҳам гирд омада, дар сари роҳ анбоҳи калони мардум пайдо шуд. Олуфтароши дигар, ки дар паҳлӯи чап мерафт, таҳқир ва дидан ва либосаш даридани рафиқашро дида, кордашро аз ғилофаш бароварда, ба ҳаво баланд карда, намоишкорон ба Махдум нишон дод, аммо барои задан пеш наомад. Ҳоҷи Махдум, ки корд кашида, лекин ба пеш омадан ҷасорат накардани олуфтатарошро дид, худ сари сини худро кушода, «Биё, зан» гӯён пеш рафт. Олуфтатарош ин ҳолро дида, аз кор задан ва аз наздик шудан ба душман тарсида, боз ҳам пасттар рафт. Ҳоҷи Махдум бо алфози қабеҳи кӯчагӣ он олуфтатарошро ҳақорат дода: «Модом ки бо кор зада наметавонӣ, чаро корд меовезӣ? Чаро корд ҳой номард? Ё бо кордат маро зан, ё ба ман деҳ, ки чӣ кор кунам, корд заданро ба ту ёд диҳам», гӯён боз пештар рафта буд. Олуфтатарош пасравии худро ба гурези шитобкорона табдил дода, зӯр мезад, ки дар байни одамон даромада пинҳон шавад, аммо гурӯҳи анбӯҳи мардум ба нияти ӯ роҳ намедод. Дар ҳамин вақт одамони қозикалон ва қӯшбекӣ, дар рӯзҳои ҷамоати аҳолӣ барои нигаҳдории тартиб дар кӯчаҳо мегаштанд, ба сари ҷангҷол расида омаданд ва Ҳоҷи Махдумро, ки дар вазъи ҳуҷум буд, нигоҳ дошта: «Махдум, айб аст! Махдум, айб аст! Ором шуд, гардани шайтон шиканад», гӯён ҷанҷолро пасанда кардан мехостанд. Дар вақти Ҳоҷи Махдумро нигоҳ доштан, ба ӯ насиҳат дода истодани одамони қозикалон ва қӯшбегӣ, аз тарафи шаҳр садои «Пӯш, пӯш, ба канори кӯча бароед, роҳ рӯ кушоед» гӯён ба гурӯҳи мардуми ба сари ҷанҷол ғуншуда хитоб кардани роҳдорон баромад. Одамон ба қадри имкон худро канор кашида, роҳро ба қадри як савол гузаштонанд метавонист кушоданд. Аз рахтаи кушодашудаи гурӯҳи анбоҳ Ғиёс Махдуми Аълам намоён шуд. Дар тани ӯ ҷомаи кундал, зарбафти аъло, бо сараш дастор ва кӯлоҳи зардозӣ ва пояш кафту маҳсии зардозӣ буд. Зинати аспи савори ӯ ҳам аз худаш камӣ надошт. Гарданбанд, қӯтос ва қуюқкуни вай тиллокӯби ақиқ шинондашуда, давраш зардозӣ, заминдӯзӣ, зинпӯшаш махмали аълои гулдӯзӣ, лаҷомаш тиллокӯби 12 зулфа буда, зулфҳои тиллокӯбиҳо ҳамроҳи мӯи аёли шоназадааш бар гардани вай зеби наврасона медод. Аълам ба болои ҷанҷол дар вақте расида омад, ки Одамони Қозикалон ва Қӯшбегӣ айб аст гӯён Ҳоҷи Махдумро насиҳат мекарданд. Чун Ҳоҷи Махдум аз роҳи кушода шуда расида омада истодаи Аълам дид, дар вазъияте ки худашро одамони ҳоким нигоҳ дошта мешаванд, дасти росташро ба тарафи Аълам ёзонда, айб аст ба ин одам ки, гуфт ӯ, сару танашро бо 2 пуд тилло пӯшонда, аспашро ҳам дар зери 1 пуд тилло кашида, худро аълами Бухоро ва соҳиби шариат шумурда, шогирдони худро ба шӯрпуштӣ меомӯзад ва бо ин кори худ одамони баномусро водор мекунад, ки ба шӯрпуштони ӯ бо шӯрпуштӣ муқобил кунанд. Аълам, ки барои ба мардум нишон додани калу фарри идони худ то ин ҷо оҳиста оҳиста асп ронда бо тамкинона меомад, ба тарафи худаш даст ёзонда ба гап даромади Ҳоҷи Махдумро дида, сари худро хам кард, бо сағрии аспаш тозиёнаста шитобкорона ба тарафи намозгоҳ асп давонд. Гурӯҳи мардум гапҳои заҳролуди обдори Махдумро шунида ва ҳолати хандазор ва фирои Аъламро дида, қаҳрзанон ханда пароканда шуданд. Театрбозии Ҳоҷи Махдум. Ҳоҷи Махдум баъд аз он ки дар байни гурӯҳи анбӯҳи мардум ва дар ҳузури одамони ҳокимон аълими шаҳрро он ҳама ҳақорати болохондор кард, агар рӯйрост мегашт, ҳукумат барои нигаҳдории ҳурмати мансабдори калон, аълами уламои худ, албатта ӯро дастгир карда ҷазо медод. Бинобар ин ба пароканда шудаи мардум ба намозгоҳ нарафта, ба тангкӯчу пасткӯчаҳо ба ҷое рафта, дар хонаи яке аз дӯстони худ рӯй пинҳон кард. Аммо чунончи дар ҳукуматдорони феодалӣ одат шуда мондааст, мансабдорон, ҳокимон ва дарбориёни амир низ дар тороз кардани аҳолӣ ва дар забонкушӣ бо ҳам якзабону якдил бошанд ҳам, дар мансабталошӣ ва ҷоҳталабӣ душмани қаттоли якдигар буданд. Чунончи Қозикалон Қози Бадриддин, ки писараш Бурҳониддин дар Бухоро раис буд, орзу дошт, ки баъд аз сараш ӯ ба ҷои худаш Қозикалон шавад. Аммо бо вуҷуди Ғиёс Махдум бар ин муллоёни машҳури қозикалоншаванда дар ин орзуи халал мерасонид. Бинобар ин зимнан Аълам ва дӯстони ӯро душмани худ ва душманони ӯро дӯсти холиси худ шумурда, дар озори онҳо кӯшиш намекард. Ба ин сабаб бо арзи ҳақоратталабии Аълам аз Ҳоҷи Махдум, ҳарчанд хабар додани ҷосусони худ ҷои пинҳоншудии ӯро донанд ҳам, ба Аълам ҳанӯз дар куҷо будани гунаҳкор маълум нест, мо кофтукови ҷиддӣ карда истодем, албатта ба даст хоҳад афтод, дар он вақт мо ӯро чунон ҷазои намунавор медиҳем, ки ба дигарон ибрат шавад, гӯён бо ваъдаҳои гарму ҷӯшон оташи ғазаби ӯро паст кардан мехост ва дар ҳақиқат ба чормағзҳои пушт домани ӯро пур менамуд. Дар ин миён ҳангоматалабон ҷанги Ҳоҷи Махдумро бо Аълам бо шарҳу иловаҳои муболиғадор дар меҳмонхонаҳо, дар самоворхонаҳо, дар сари кӯчаҳо нақл ва ҳикоя мекарданд. Дар байни мардум зарраи обрӯи Аълам намемонд ва ҳатто дӯстонаш ҳам аз ӯ нафрат ва ба ӯ таъна мекарданд. Ба ин сабаб эҳтимоли қозикалоншавии ӯ торафт кам шуда, Қозикалон ва писари ӯ хурсанд мешуд. Баъд аз 3 рӯзи он воқеа шабона Бурҳониддин раис махфиёна ба ҷои пинҳоншудии Ҳоҷи Махдум кас фириста, ӯро ба ҳузури худ талаб кард ва ба ӯ расонид, ки мехоҳад ҷанги бо Аълам кардаашро аз забони ӯ худ шунавад, чунки сухан аз даҳони Луқмон хуш гуфтанд. Ҳоҷи Махдум, ки зиддияти байни Қозикалону раис ва Аъламро пурра медонист, талаби Бурҳониддинро хуш қабул карда, шабона ба хонаи омад. Раис бо фарзандон, домод, бародараш ва бо гурӯҳи мулозимонаш барои шунидани ҳикояти Махдум интизорӣ мебуданд. Чун раис аз Ҳоҷи Махдум ҳикояти ҷангашро пурсид, ӯ гуфт: «Тақсир, ман дар вақти ба ҳаҷ рафтанам дар мамлакати Россия ва хориҷа тамошохонаеро дидам, ки вайро театр меномиданд. Дар он ҷо ҳикояҳоро ба иштироки одамон муҷассам карда нишон медоданд ва ки он ҳикоят хеле дилчасп шуда мебаровад. Агар шумо рухсат диҳед, ман дар ин ҷо намунаҳои бозиро сохта, ҳикоятҳои ҷангии худро муҷассам карда нишон медиҳам ва аз ҳад зиёд завқ мекунед». Раис қабул кард ва Ҳоҷи Махдумам корро сар кард. Ӯ аз шахси раис Аълам сохт, ду писарашро дар либоси ду шогирди олуфтароши Аълам даровард, домоди раисро ба ҷои Сидиқҷон гузошт, чанд нафар мулозимонро одамони Қозикалон, Хушбегӣ ва роҳдорон гардонд ва боқимондаи мулозимонро гурӯҳи мардуми тамошобин фарз кард. Ҳоҷи Махдум ҳамин тариқа карда режиссёр шуда, артистони худро машқ, репетитсия кунанд ва баъд аз он ҳикояи худро ба тарзи саҳнавӣ намоиш дод. Либоси як писари раисро, ки роли олуфтароши паҳлӯи ростро бозӣ мекард, даронид ва писари дигари раисро, ки роли олуфтароши паҳлӯи чапиро бозида корд кашида буд, чунон ки дар бори боло нишон ҳақораҳои болохондори кӯчагӣ дод. Раис, ки ба тарафи даҳлез гузашта ин тамошоро дида завқ мекард, бо ишорати роҳдорон пеш омад ва Ҳоҷи Махдум ӯро Аълам фарз карда, муомилаи дар боби боло ба Аълам намудаашро чанд дараҷа қабеҳтар гардонда, бо хотирхоҳӣ худ ӯро дашномҳо дод. Раис ин тамошоро дида, ба дараҷаи рӯдакан шудан механдид ва илтимос мекард, ки Ҳоҷи Махдум тамошоро такрор кунад. Ва ба ҳамин тариқ раис чандин бор бозиро такрор кунад, хуб ҳақорат шунид ва писаронашам мувофиқи табъи Махдум ҳақорат шуда монид. Ҳамон шаб мо дар мадрасаи Турсунҷон, ки дар ҳуҷраи Омидхоҷии Меҳрӣ шабнишин доштем, Ҳоҷи Махдум соатҳои 1 шаб ногаҳон даромада омада. Корномаи имшабашро ба мо бо тафсил ҳикоя карда илова намуд: ин ахмақ, яъне раис, ки дар мурдорӣ, худписандӣ ва мансабпарастӣ аз олам гузарондааст, худ ва падари худро ҳокими мутлақи Бухоро шумурда, зану марди аҳолии мамлакатро ғулом ва канизи худ мепиндорад. Хуб завқ кард, ман душмани ӯро беобрӯ кардам, аммо ман аз ҳад зиёд хурсандам, ки фурсатро аз даст надода, аз ин мурдор ва писаронаш ба қадре тавонистам интиқоми мардуми зердастро гирифтам, яъне бо як тир ду шикор задам. Яке аз ҳозирони шабнишинии мо сухани Ҳоҷи Махдумро қувват дода ва кирдори ӯро таҳсин карда, чӣ хуш бувад барои бо як карашма ду кор гуфт. Моҳи Рамазони Бухоро ва бозори шаб. Моҳи Рамазони Бухоро як моҳи бисёр мураккаб буд. Вай аз як тараф ба анъанаҳои динӣ моҳи муборак, моҳи тоату ибодат, моҳи бахшоишу мағфират ба шумор мерафт ва мувофиқи анъана мусулмонон рӯза медоштанд, ба болои намозҳои панҷвақтии муқаррарӣ ҳар шаб намози таровеҳ мехонданд ва дар аксари масҷидҳо дар зимни намози таровеҳ Қуръонро аз аввал то ба охир хонда ё шунида шабзиндадорӣ мекарданд. Дар хонақоҳҳо шайхҳо ба муридонашон дар 10 рӯзи охири моҳ даҳа менишастанд ва монанди инҳо. Аз тарафи дигар, дар ин моҳ барои одамони шикамсер ё саригард моҳи бекорӣ, моҳи шикамсерӣ, моҳи айшу нӯш, моҳи қиморбозӣ ва моҳи ҷангу ҷидоли байни худ ҳисоб меёфт. Сар шудани ин моҳ бо риояи расмии уламои дин ба амал меомад. Аз рӯи шариат сар шудан ва тамом шудани моҳи Рамазонро бо ҳисоби астрономӣ исбот кардан дуруст нест, зеро бояд сар шудан ва тамом шудани ин моҳ бо дидани мусулмонон моҳи навро собит шавад. Азбаски ҳамаи мусулмонон моҳи навро дида наметавонанд, бояд ду нафар ё зиёда аз он мусулмонони холиси диндор, ки дар умрашон дурӯғ нагуфтанд, моҳи навро дида омада, пеши қозӣ гувоҳӣ диҳанд, ки онҳо моҳи навро диданд. Агар қозӣ гувоҳии онро мувофиқи шариат дарёбад, фардо Рамазон ё ин ки фардо ид гӯён расман эълон мекунанд. Ин қонуни шариат аст. Акнун бинем, ки ин қонун дар Бухорои шариф, ки унвони шарифро ба сабаби маркази динии Осиёи Миёна буданаш ба худ гирифта буд, ба чӣ амал, чӣ гуна татбиқ карда мешуд. Ҳисобдонҳои оддии уламо, ки моҳ дар миён 6 моҳи қамарии ҳар солро 30 рӯзӣ ва 6 моҳи дигарашро 20 рӯзӣ ҳисоб карда, ҳамеша моҳи Рамазонро 30 рӯзӣ қарор медоданд, пешакӣ муайян мекарданд, ки фалон рӯз моҳи Рамазон сар мешавад. Мувофиқи ҳамин қарордод, шаби арафии ҳамон рӯз муфтиён, қозикалон ва раиси шаҳри Бухоро дар Регистон, дар бадари масҷиди Поянда, қариби вақти намози шом ҷамъ мешуданд. Халифаи раис ду-се нафар гувоҳони харида ва сохтаи худро ба болои мадрасаи Мири Араб мебаровард. Онҳо аз он ҷо, хоҳ абр бошад, хоҳ равшан, бе воситаи фурӯ рафтани офтоб моҳи навро медиданд ва давон давон ба Регистон меомаданд ва дар бораи дидани моҳи нав гувоҳӣ медоданд. То он вақт уламо ва қозикалон намози шомро адо карда, барои қабул кардани гувоҳии бинандагони моҳи нав тайёрида менишастанд. Халифаи раис гувоҳони холисро дар рӯ барои қозӣ шинонда, инҳо моҳи нави Рамазонро диданд ва мехоҳанд, ки дар ҳузури шариатпаноҳ гувоҳӣ диҳанд, гӯён тақдим мекард. Қозикалон аз онҳо зарурати динӣ ва дигар чизҳое, ки аз рӯи шариат донистани онҳо ба гувоҳдиҳанда лозим аст, мепурсид. Онҳо ҳам ҳамон ҷавобҳоеро, ки 15-20 сол пеш аз ин дар бораи ба даст даровардани ин касб гувоҳии ноҳақдиҳӣ тайёр карда монда, ҳар сол дар пеши қозикалон такрор мекарданд, медоданд. Баъд аз он қозӣ онҳоро ба гувоҳӣ додан таклиф мекард. Ҳар кадоми онҳо дар навбати худ: гувоҳӣ медиҳам аз барои Худо, на аз барои риё, ки моҳи навро дар тарафи ғарб дар вақти фурӯ рафтани офтоб дар шакли камонӣ, дар вазъияте ки як лингаш боло ва як лингаш поин урё меистад, дидам, гӯён гувоҳӣ медоданд. Қозикалон аз муфтиён аз рӯи шариат қобили қабул будан ё набудани гувоҳиҳоро мепурсид. Вақте ки муфтиён бо сарҷунбонӣ қобили қабул будани ин гувоҳро тасдиқ карданд, қозикалон ҳукм мекард, ки фардо Рамазон аст, расман эълон карда шавад. Халифаи раис бо шунидани ҳукм пеши тахтапули арк омада, ба нақоричон, ки дар болои дарвозаи арк дар нақорахона нақорашонро тасфонда таранг карда, чӯбакро дар даст тайёр меситоянд, ишора мекард, ки нақора зананд, ва якбора 10-12 нақора ва ҳуси калони хубмонанд ба садо медаромаданд. Ба ҳамин мардуми шаҳр расман мефаҳмонданд, ки фардо Рамазон будааст. Халифаи раис бо гувоҳии холисдодагон ҳаққи хизмат дода, ба ташаккур гусел мекард. Дар бораи сохта ва дурӯғ будани ин гувоҳӣ ва исбот дар байни аҳолии Бухоро латифаи машҳур аст. Аммо ин латифа мувофиқи мақом сохта ва бофта баровардаи ягон ширинкор набуда, ҳикояи воқеӣ аст. Аз қозикалони Бухоро домло Абушукури Шустагар, ки аз фошофош гуфтани ҳилла ва рӯёҳои шаҳрӣ ҳеҷ бо намекард, ва аз яке аз гувоҳон, ки пири фартур дар чашмони обрӯи сурхшуда аз кор баромада доштааст, пурсиданд: падар, мо ки аз шумо ҷавонтар ва чашмон тезтаранд, Ва болои боми ҳар ки аз боми мадрасаи Мири Араб баландтар аст баромада, ҳарчанд чашм дӯхтем, моҳи навро дида натавонистем. Шумо дар ин кӯҳансолӣ бо ин чашмони аз биниш монда чӣ гуна дидед? Гувоҳи калонсол ҷавоб додааст: ман 15-20 сол боз моҳи навро дида дида одат кардам. Агар чашмамро пӯшида истамам, моҳи нав монанди моҳи шаби 14 ба чашмонам равшан менамояд. Дар моҳи Рамазон шабона ҳамаи дуконҳо, саройҳо, тиҷоратхонаҳо, инчунин самоворхонаҳо, ошхонаҳо ва сартарошхонаҳо то нимшаб кушодагӣ буданд. Мардум хариду фурӯши ғайри молҳои озуқавиро шабона мекарданд. Дар раставу бозорҳо ва чойхонаҳо ҳофизон сурудхонӣ мекарданд. Дар баъзе ҷоҳо қиссахонӣ мешуд. Ана дар ин кори умумии шабонаро бозори шаб меномданд. Аҳолӣ, хоҳ кордор бошад, хоҳ бекор, гурӯҳ гурӯҳ дар кӯчаҳо гардиш мекарданд. Кӯчагардӣ баъд аз баста шудани бозори шаб, яъне баъд аз ними шаб ҳам мамнӯъ набуд. Барои аҳолии Бухоро, ки 11 моҳи сол аз сари хуфтан, яъне баъд аз 1,5 соат фурӯравии офтоб то азони бомдод, яъне то вақте ки аз баромадани офтоб 1,5 соат монда бошад, ба кӯча баромаданашон расман номумкин ва хонанишинӣ маҳкум буданд, ин имкони озодгардӣ фурсати ғанимат ва неъмати пурқимат ба шумор мерафт. Бинобар ин бештарини одамон, хоҳ коре дошта бошанд, хоҳ не, кӯчагардӣ мекарданд. Дар бештарин масҷидҳои гузарҳо хатми Қуръон сар мешуд. Кӯчагардон ба онҳо ҳам сар тикона мегирифтанд. Дар масҷиде ки қорияш ҷавони навраси хушовоз бошад, равоҳои қуръоншунавандагон дар он ҷо бештар мешуд ва дар вақте ки қории ҷавон Қуръон мехонд, шунавандагони вай: «Чӣ хуш аст савти Қуръон зи ту дилрабо шунидан, ба рухат назора кардан, сухани Худо шунидан», гӯён дар байни худ замзама мекарданд. Як қисми одамон, хусусан баъд аз баста шудани бозори шаб, дар хонаи яке аз дӯстонашон ҷамъ шуда, бо базму суруд, бо қиморбозӣ ё бо ягон бозии дигар шабро мегузаронданд. Дар моҳи Рамазон ҳамаи аҳолии Бухоро расман рӯзадор буданд. Ҳатто чиз хӯрдани яҳудиён дар пеши мусулмонон низ манъ карда шуда буд, то ки ҳаваси мусулмонони рӯзадор ба хӯрок рафта ташвиш накашанд ва ба рӯзаашон халал нарасад. Онҳоям ки рӯза намедоштанд, ба назари мардум худро чунон нишон медоданд, ки рӯзадоранд. Хамёза мекашиданд, аз сустии бадан ва аз душвории рӯзадорӣ шикоятҳо мекарданд. Аксарияти аҳолӣ, хоҳ рӯзадори ҳақиқӣ бошад, хоҳ сохта, шабро то бо қариби субҳи содиқ бедор мегузаронданд ва дар он вақт таоми саҳарӣ хӯрда мехобиданд ва ин хоб то соати 12 ва 2 рӯз давом мекард. Баъд аз хестан аз хоб, дасту рӯ шуста ба кӯча мебаромданд. Дукондорон ва савдогарон дукон ва тиҷоратхонаи худро мекушоданд, аммо бозори рӯзонӣ ғайри молҳои хӯрокворӣ ва хӯрокворӣ он қадар гарм намешуд. Ин дукон ба тиҷоратхонакушоиҳо фақат аз барои рӯзгузаронӣ буд. Бинобар ин пештар аз намози аср дукон ва тиҷоратхонаро баста, ҳама ба лаби ҳавзи Девонабегӣ мерафтанд. Бекорон ва сарсаригардон бошанд, ба хестанашон аз хоб кӯчаҳоро як гардиш карда, рост ба он ҷо раҳсипор мешуданд. Гурӯҳи анбие, ки лаби ҳавзи Девонабегӣ ҷамъ мешуданд, дар маъракаи маддоҳӣ ё найрангбозӣ ё ки дар давраи қиссахонӣ менишастанд, ё ки ин тараф, он тараф ҳаракат мекарданд. Раиси Бухоро ҳам гашти рӯз ба лаби ҳавзи Девонабегӣ омада, дар равоқи дари паҳлӯи хонақоҳ менишаст ва одамони ӯ дар атроф пароканда мешуданд. Одамони бечора ва пойбараҳнаро, якеро рӯзахӯр, дигареро қиморбоз гӯён ва ё ба ягон гуноҳи дигар нисбат дода, дастгир карда меоварданд. Раис гуноҳи ҳар кадоми онҳоро тасдиқ намуда, баъзеро ба ҷазои як кам 40 дара, баъзеро ба 15 ё 9 дара ҳукм мекард. Одамони раис маҳкумшудагонро пуштбараҳна карда, яке аз онҳо ин гунаҳкорро ба пушташ бардошта меистод ва дар даст бо дара ба пушти ӯ мувофиқи фармоиши раис мезад. Баъд аз он одами раис ӯро дошта истода омадааст ва дарадаст аз вай ба қадре ки ёнтона хизматона мегуфтанд. Дар ҳақиқат, хизмате ба он бечора кардии онҳо ин буд, ки ӯро дастгир карда оварда зада буданд. Кордории раис барои рӯзадорони лаби ҳавзи Девонабегӣ гирдомада тамошои хеле завқовар буд, ки ғайри моҳи Рамазон камтар вомехӯрд. Раис дар моҳҳои Рамазон ҳафтаи як рӯз, рӯзҳои панҷшанбе, ба лаби ҳавзи Девонабегӣ меомад ва дар он ҷо омаданаш як кас ё ду касро мезад. Дар Рамазон бошад, ҳар рӯз меомад ва дар ҳар омаданаш 10-12 касро ҷазо медод. Чӣ гуна ба мардум таъсир кардани ин гуна ҷазодиҳии раисҳо як воқеа, ки баъд аз революсияи Бухоро рӯй дода буд, ба хубӣ равшан нишон медиҳад. Ҳарчанд аз ҷиҳати таърих ҷои нақл кардани он воқеа инҷо набошад ҳам, бинобар алоқаманд будани он ба кирдорҳои рамазонии раис ва одамони дар ҳамин ҷо ёд кардани он воқеа муносиб дида шуд. Баъд аз революсияи Бухоро дар яке аз моҳҳои Рамазон ман дар Бухоро будам. Ҳанӯз тантанаи рамазони лаби ҳавзи Девонабегӣ давом мекард. Фақат раис ва одамони ӯ ба сифати ҷазодиҳандагони мардум барҳам хӯрда бошуданд. Дар ҳамин рӯзҳо як вақти асрӣ дар саҳни хонақоҳи Девонабегӣ гардиш мекард. Алоуддин ном даррадасти собиқи раиси замони амирӣ низ дар байни мардум ҳаракат дошт. Як писарбачаи тақрибан 9-10 сола пешпеши ӯ рӯяшро ба ӯ карда, пуштнокӣ роҳ рафта: «Эшони халифа, дарраатон куҷо шуд? Чаро акнун одамонро намезанед? Акнун ҳам одамонро занед чӣ? Кани бинам, чӣ ту чӣ тавр мезанед?» гӯён он даррадастро масхара медошт ва мардум механданд. Ин кори он бачаи хурдсол тарҷумони забони ҳоли аҳолии тамоми Бухоро буд. Тамошои дигари ҷамъомадагони лаби ҳавзи девонбегӣ ҷангу ҷидоли байни худии рӯзадорони сохта буд. Рӯзадорони сохта, гӯё ки онҳо хумори чилим ё нос кифта бошад, дар байни худ сурхусафед шуда, аввал низои забонӣ мекарданд, баъд аз он даст ба гиребон шуда, якдигарро мушткорӣ менамуданд ва баъзе мӯйсафедони соддадил онҳоро рӯзадори ҳақиқӣ гумон карда, дар байнашон даромада, аз якдигар ҷудо мекарданд. «Рамазони дия зарар надорад. Одами рӯзадор бо хумори чилиму нос девона барӣ мешавад, лекин шайтонро ҳай гуфта, гапи якдигарро бардоштан ва ҷанг накардан дар кор аст, чунки бо сабаби ба якдигар ҷанг кардан савоби рӯзадорӣ меравад», гӯён онҳо насиҳат мекарданд. Ҷанги дар як ҷо пойдор шуда ҳанӯз пасанда нашуда, аз чанд ҷои дигар боз ҳамин тарз низову ҷанҷол мехест. Ба ҳамин тариқа ин ҳол барои гардишкунандагони лаби ҳавзи девонбегӣ як тамошо буд. Ҷанги ҷойнамозпаҳнкунӣ дар Рамазони Бухоро. Дар моҳи Рамазони Бухоро дарсҳои мадрасаҳо тамоман таътил мешуд. Дар ин моҳ талабагони қашшоқ, ки ба саҳро алоқаманд буданд, ба деҳаи худ рафта, ба корҳои деҳқонии падар ва ягон хеши наздикшон ёрӣ мерасонанд. Агар ин гуна талабаҳо ба саҳро алоқаи заминӣ надошта бошанд ва синнашон калонтар бошад, ба деҳа рафта имом мешуданд ва ба ин восита дар он ҷо шикамҳояшон сер карда, дар охири моҳ фитри рӯза, садақаи идиро деҳқононро догун дошта, барои худ қути лоямути хӯрокворӣ аз мурдан нигаҳдорондаи захира карда мемонданд. Аммо талабагони доро бухороӣ ва он қашшоқоне ки ҳам ки ба саҳро алоқа надошта, дар болои ба имоматӣ ҳам гардан намедоданд, дар мадраса мемонданд. Сарсаригардии бозори шаб ва хатми тамошокунонро бештарин ҳамин талабагони доро ва қашшоқони бекормонда ташкил мекарданд. Ин гуна талабагон ҳар рӯз баъд аз хоб хестан гурӯҳ гурӯҳ, аъзои ин гурӯҳҳо албатта дӯсти якдигар буданд, ба лаби ҳавзи девонабегӣ омада, ҷои намоз паҳн мекарданд, менишастанд, дар дари худ бо ҳар гуна гуфтугузорҳои бемаънӣ ва бомаънӣ машғул мекарданд. Дар ин гуна гурӯҳҳо баъзе касони бухороӣ ҳам, ки бо вуҷуди талаба набуданашон ва ягон каси нуфуздори он гурӯҳ бештарини аъзои вай дӯст ё наздик буданд, иштирок мекарданд. Ҷои ҷойнамозпаҳнкунандаи ин гурӯҳҳо болои боми сартарошхонаҳо буд. Ин сартарошхона аз гӯшаи ғарбии ҷануби ҳавзи девонабегӣ то гӯшаи шимолӣ шарқии вай паҳлӯи ҳам рӯ ба рӯи сӯи ҳавз бино ёфта буданд. Пушти ин сартарошхонаҳо ба саҳни хонақоҳи девонабегӣ ё ба гузаргоҳҳои он мепайваст. Азбаски саҳн ва гузаргоҳҳои вай аз замини сарҳавз 5-6 зина баландӣ дошт, бомҳои мазкур аз тарафи пушт аз замини саҳн ва гузаргоҳи он ба қадри 1 метр баландӣ дошта, ҷои баромад-фуромади он бомҳо аз замин тараф буд. Қадру манзалати бомҳои сартарошхонаҳо дар назари ҷойнамозшинон албатта ин тадбири шартӣ буда, ба хонақоҳшинон ва масҷидшинон алоқаманд нест ва нисбати наздикиаш ба саҳни хонақоҳ буд, яъне ҳар боме ки ба саҳн наздиктар бошад, барқарортар ба шумор мерафт. Бинобар ин ҳар кадоме аз ин гурӯҳҳои ҷойнамознишин кӯшиш мекарданд, ки боми наздиктар ба саҳнаро соҳибӣ кунанд. Хушбахтона, барои соҳибӣ кардани боми асосӣ анъанавии ҳукмронӣ буд, ки барои ҳуҷҷати қонунӣ қувват дошт. Ин асос иборат аз он буд, ки ҳар гурӯҳ ҳар бомро, ки аз аввали Рамазон, ҳатто аз рамазонҳои гузашта ишғол карда бошад, он бом аз они ҳамон гурӯҳ ба шумор мерафт. Аммо барои фоида бурдан аз ин ҳуқуқи анъанавӣ ҳамин шарт буд, ки он гурӯҳ бисёр дер монад, то соати 3 рӯз ҷойнамозҳои худро паҳн карда монад. Бинобар ин ҳар гурӯҳ ҳар рӯз яке аз аъзоёни худро навбатдор таъин мекард, ки дар соати 3 пештар ҷойнамозҳои ин гурӯҳро ба боми ба ӯ дахлдор паҳн карда монад. Агар ҳамин одати анъанавӣ намебуд, мумкин буд, ки ҳар рӯз дар бораи ишғол кардани бомҳои нағз ҷангу ҷанҷолҳои хунин барпо мешуд, чандин сару гардан шиканад. Бо ҳамин ин дар байни гурӯҳҳои ҷойнамозшинон бо баҳонаи гуногун задухӯрд шуда меистод ва баъзе ин задухӯрдҳо бо ҷидолҳои хунин оид мегарданд. Чунончи бори нависандаи ин сатрҳо шоҳиди яке аз чунин задухӯрдҳои хунин шуда буд. Ду гурӯҳи ҷойнамознишини шӯропуштӣ ба мадраса мансуб буданд. Ҳар кадоми онҳоро яке аз шӯропуштарони муллозодагони Бухоро сардорӣ мекард ва ҷойнамозҳои ин ду гурӯҳ пасу пеш пайваста ба ҳамдигар паҳн карда мешуданд. Шариф Махдум ном як қозизодаи бухоро, ки лақаби ӯ Даврапилта буд, гурӯҳи пешнишин идора мекард ва Махдуми Шудгор, лақаби як муллозодаи бухороӣ, ёрдиҳандаи ӯ. Азбаски арӯи муллозода ба сабаби доғи нағзаки роштош барҷаста ва дигар буғурҳои шудгор мондааст, мардуми Бухоро ба ин лақабро муносиб дида ва бештарини одамҳо, аз ин ҷумла нависандаи ин сатрҳо, номи ӯро намедонистанд ва ӯро ба он лақаб ёд мекарданд. Сардори гурӯҳи пастнишин Махдум ном як муллозода буда, ӯ Махдуми Амриконӣ лақаб дошт. Сабаби ин лақаб аз он буд, ки нахустин бор омадани чармҳои локӣ аз Россия, ӯ аз он чарм пойафзол дӯзонду пӯшида буд ва ёрасони ӯ низ аз муллозодагони Бухоро буда, ӯ Махдуми Хушрӯй лақаб дошт. Азбаски рӯи ӯ аз сабаби решҳои афғонӣ порча-порча фурӯрафтагиҳо ва доғҳои сурху нафратовари бардамо дошт, мардуми Бухоро бо алоқаи зиддияти маъно ба ӯ ин лақабро дода буданд. Рӯзе аз рӯзҳои моҳи Рамазон навбатдори гурӯҳи Даврапилта дер монда, ҷойнамозҳояшонро то соати 3 паҳн накардааст. Гурӯҳи Махдуми Амриконӣ, ки чанд гоҳ боз он бомро зери чашм карда гашта будааст, аз ин фурсат фоида бурда, ҷойнамозҳои худро пеш кашида, он ҷойҳоро ишғол кардааст. Дар вақте ки ҳамаи бомҳо ба ҷойнамознишинон пур шуд, Махдуми Даврапилта бо гурӯҳи худ омад ва чун ҷои худро аз тарафи гурӯҳи дигар ишғол карда шуда дид, бо нафарони худ боло ҷаста, бе ҳеҷ муқаддима ва гуфтугор гурӯҳи ғосибро, ки нафарони вай бехабар ва осуда барои ҷойнамозҳо чорзону нишаста буданд, дар зери ҳуҷум гирифт ва то аз аҳвол хабардор шудани гурӯҳи ғосиб, нафарони Даврапилта аввал сардори он гурӯҳ Махдуми Амриконро, дуюм ёрисони ӯ Махдуми Хушрӯйро бардошта, ба зер ба лаби ҳавз ҳаво доданд. То он вақт нафарони он гурӯҳ низ худро дошта гирифта, аз ҷо бархоста, ба ҳуҷумкунандагон даст ба гиребон шуданд. Нафарони ин ду гурӯҳ якдигарро мушткорӣ мекарданд, бо нохуну чангу рӯю гардан ҳамдигарро мехарошиданд ва либосҳояшонро медаронданд. Ду нафар аз ду тараф ҳамдигарро ба бағал гирифта, ҳар кадом мехост, ки ҳамҷанги худро бардошта, аз бом ба лаби ҳавз ҳаво диҳад, аммо ҳеҷ кадоми онҳо ба мақсад нарасида, ҳарду бо лаби бом расиданд. Дар он ҷое ки пояке аз бом лағжид ва ҳарифаш хост, ки ӯро тамоман ба поён диҳад, ӯ ҳам дид, ки бо як по дар лаби бом ва дар чанголи душман сурат наметавонад, хасмашро бо худ поён кашид ва ҳарду муаллақзанон ба поён афтанд. Ин ҳолро дида, ҳар кадом аз тарафан кӯшиш мекард, ки ҷангро ба миёнаи бом ва лаби пастикон давом диҳад. Аммо хумори ин ҷангарагони ваҳширо, ки аз ғазаб тамоман девона шуда буданд, ҷанги мушту ҷангҷон нашикаст ва ҳар кас дар фикри он афтод, ки силоҳ ёфта, душмани худро тамоман мағлуб кунад ва бо ин мақсад ба ҳар тараф чашм меандохт. Дар пушти дуконҳои сарторошхонаи ақтор кӯҳнадӯзҳо дар суфачаҳо ба болои сандаличаҳо нишаста кӯҳнадӯзӣ мекарданд ва чоку пораҳои пойафзоли мардумро духта месӯзанд. Дар вақти ҷанг онҳо аз кор даст кашида, рост рост ҷангарагонро тамошо мекарданд. Дар дасти яке аз онҳо кӯбии кафшдӯзӣ буд. Яке аз ҷангарагони силоҳбадаст он кӯбиро да аз дасти кӯҳнадӯз кашида гирифта, ба он ба сари Махдуми Даврапилта зад. Сари ӯ тос кафида, хун ба рӯи ҷойнамоз ғалтид. Ин ҳолро дида, ҳамин ҷанговарон ягон ягон ба тарафи кӯҳнадӯзҳо давида, аз кори онҳо яке кӯба, дигаре болқа, сеюми анбур, чоруми шони мӯза ва маҳсилро кашида гирифта, ҷангро давом доданд. Гурӯҳи анбӯҳи тамошобинон атрофи ҷангарагонро ҳалқавор фаро гирифта буданд, аммо касе ҷасорат намекард, ки ба миён даромада, ин гурӯҳи гургони ваҳширо аз ҳам ҷудо кунад, чунки дар аввали кор як ё ду нафар ба мақсади ҷудокунӣ ба миёна даромада, аз ду тараф ҳам мушт хӯрда, дастшона худро канор кашида буданд. Баъд аз ин ҳар кас, ки мехост ба миёна дарояд, дигаре фарёд мекард: «Гӯшти хар, дандони саг!» Гуфтанд, дидӣ, ки нашуд, мон, ки ин сагон гӯшти якдигарашро ба ҷои гӯшти хар нӯши ҷон кунанд. Дар охир одамони Қозикалон ва Қушбегӣ, ки дар ҷамоатҳои калон мутасаддӣ нигаҳдоранда буданд, ба сари кор расида омаданд ва дар ин вақт бештарин аз тарафайн маҷрӯҳ шуда, ба замин афтодагӣ ва давомкунандагони ҷанг ҳам сару рӯй кафида ва хуншор шудагӣ буданд. Одамони ҳокимон давомдиҳандагони ҷангро дастгир карда, аз ҳамдигар ҷудо намуданд ва ароба оварда, маҷрӯҳони сахтро ба меҳмонхона гусел карданд ва захмиёни сабукро ба қозихона барои ҳабс кардан бурданд. Ин буд аввали моҳи Рамазони муборак дар Бухорои шариф. Албатта, ин аҳволи моҳи Рамазони Бухоро, ки дар ду боби болои зикр ёфт, ба омаҳои аҳолии меҳнаткаши ин шаҳр ҳеҷ дахле надорад ва дар моҳи Рамазон азобкашидагон ҳам ҳамин ома буданд. Масалан, гирем машкобонро. Машкобон аз сафед шудани рӯз то торик шудани шаб машкҳои пурбори ҳафт ҳашт сатилиро ба дӯши худ бардошта, ба ҳавлии қарориҳояшон то 1000-2000 қадам мебурданд ва дар ошёнаи дуюму Кӯкалтош, Девонбегӣ ва Мири Араб бар ин мадрасаҳои калон бо зинаҳои 40-50 ғундагӣ боло мебароварданд. Дар ғайри моҳи Рамазон низ ин кор хеле зӯрталаб бошад ҳам, машкобон дар байни коргоҳҳои ба як луқма нон, як пиёла чой нӯшта, қадри дам гирифтан ба анҷом мерасонанд. Аммо дар моҳи Рамазон дар зарфи 14-16 соата гуруснагӣ ин гуна корро давом додан қариб тоқатнопазир буд. Ба болои ин муносибати Рамазон ва меҳмондорӣ дар хонадонҳо сарфи об зиёдтар мешуд, вай ба болои машкобон сарборӣ мешуд. Бинобар ин машкобон вақти шом ба хонаҳои худ монда ва хаста шуда меомаданд, бо ҳамин ин шиками гуруснаашонро маҷбур мекарданд, ки бо обу яфғоне, ки занашон тайёр кардааст, пур кунанд, то ки барои фардо қуввати кор пайдо шавад. Баъд аз пур кардани шикам дар ҳолати мондагӣ хобидан боз онҳо афсурдатар мекард. Ба ҳамин маҷбур буданд, ки саҳар хеста таом мехӯранд ва бими гуруснагии дуру дарози рӯзона, хоҳ дилашон кашад, хоҳ накашад, чизро ба даҳанашон тиқонда фурӯ мебурданд ва рӯз сафед шудан ҳамон ба кор мебаромданд. Баъзео пиртар, баъдио миёнсалтари онҳо дар даҳаи аввали Рамазон бисёр дер кашад, то 15 рӯзиҳо аз кор баромада, бемори бистарӣ шуда мехобиданд. Аҳволи пойафзолдӯзон ҳам наздик ба ҳамин буд. Онҳое ки дар устохонаҳо ба бунак баста шуда буданд, агар дар ғайри моҳи Рамазон дар шабу рӯз 12 соат кор кунанд, дар Рамазон 16 соат кор мекарданд, чунки соҳибони устохона ба муносибати моҳи Рамазон супориши идонии бисёре мегирифтанд ва баҳои супориши идона аз супориши оддӣ дарозмуҳлат қиматтар бошад ҳам, музди кори халифакон монанди пештара буд. Халифакон маҷбур буданд, ки то намози шом кор кунанд ва дар вақти ифтор, рӯзакушоӣ чизе хӯрда, боз корро то вақти таоми саҳарӣ давом медоданд ва баъд аз таоми саҳарӣ, ки хеле дилнокушона мехӯрданд, бо ҳамон шиками зӯр ба зорикӣ пур карда шуда мехобиданд. Аммо баъде аз чанд соата хоб устокор омада, ҳамашон бедор карда, ба кор меандохт ва баъд аз он худ ба хонаи занаш омада, то бегоҳӣ ба зӯр мехобид. Пойафзолдӯзон дар деҳаи охири Рамазон ҳатто бо 20 соат кор мекарданд, чунки бо воситаи наздик омадани ин талаби супоришдодагон сахттар, ҷиддитар мешуд ва устокор ҳам халифаҳои худро ба бисёртар кор кардан маҷбур мекард. Онҳо 3 рӯзи охири Рамазон то пагоҳи қариб нахобида кор мекарданд, то ки супоришҳои идона ба анҷом расад. Бинобар ин бештарини пойафзолдӯзони ҷавон ҳам дар миёнаҳои моҳи Рамазон ва агар бисёртар тобворӣ кунанд, дар рӯзи ид бемор шуда мерафтанд. Пойафзолдӯзони яккадаст, ки дар хонаи худ дар сари худ ва озодона кор мекарданд, низ аз ин ташвиш озод набуданд. Аз як тараф, онҳоро ба муносибати моҳи Рамазон ва наздик омадани ид вофурӯшоне, ки молашонро харида мефурӯхтанд, ба бисёртар баровардани кор маҷбур мекарданд. Аз тарафи дигар, худи онҳо маҷбур буданд, ки дар ин моҳ супоришҳои берунии гароннархро бисёртар гиранд, то ки хароҷоти барзиёди рамазониро таъмин кунанд, чунки дар моҳи Рамазон онҳо маҷбур буданд ҳар рӯз барои ифтор ҳеҷ набошад як то нони бозории кунҷидӣ, як коса нишало ва оби набот гирифта, пеши зану фарзандонашон гузоранд, то ки рӯзи ид барои бачагон ва занашон либоси наве ҳадя намоянд. Аҳволи дигар ҳунарпешагон, масалан бофандагон, ҳам ҳамин тарз буд. Аҳволи гилкорон, дуредгарон ва наққошон ҳам дар моҳи Рамазон танг мешуд, чунки дар ин моҳ иморатсозӣ тамоман таътил мешуд ва бинокорон маҷбур буданд харҷи барзиёдии моҳи Рамазонро бо қарз гирифтан аз болои кори ояндашон таъмин намоянд. Аз ҳама сахттар ва бадтар аҳволи мардикорон буд. Дар моҳи Рамазон, ки корҳои бинокорӣ ва ҳар гуна корҳои сиёсии дигар мехобед, мардикорон бекор мемонданд. Агар аҳёнан ба касе мардикор дар кор шавад ҳам, ба муносибати моҳи Рамазон яке ва ё чанд нафари онҳоро нимрӯза бехӯрок мебурд ва музди нимрӯзии бехӯрок, ки онҳо мегирифтанд, ба нони хушки якрӯзии худошон ҳам намерасид. Ба зану фарзандҳошон тамоман гурусна мемонданд. Ба ҳамин тариқа барои мардикорон, ки то дастшон наҷунбад, даҳонашон намеҷунбид, бекории Рамазон як балои азим мешуд. Аҳволи гачкӯбон, хоку хишткашон ва бинокорӣ вобаста буданд, дар моҳи Рамазон аз аҳволи мардикорон беҳтар набуд. Барои хоку хишткашонҳо дар як моҳи бекории Рамазон сер карда истодани харҳои боркашони хароҷоти сарборӣ буд. Ана ҳамин аҳволи умумии рамазонии омми меҳнаткашро ба назар гирифта, яке аз шоирони ҳамон замон гуфтааст: Рамазонро маразон хонамазон. Дар Рамазон, ки корҳои бинокорӣ ва ҳар гуна корҳои сиёҳи дигар мехобид, мардикорон бекор буданд. Аҳволи гачкӯбон, хоку хиштканон, ки ба бинокорӣ вобаста буданд, дар моҳи Рамазон аз аҳволи мардикорон беҳтар набуд ва барои хоку хишткашонон дар як моҳи бекори Рамазон сер карда истодани харҳои боркашонашон хароҷоти сарборӣ буд. Иди Наврӯзӣ ва сайри ширбадан. Иди Наврӯз, ки дар соли сари соли шамсӣ дар аввали ҳамал сар мешуд, яке аз идҳои пеш аз исломият буд. Бинобар ин халқи тоҷик дар ҳолате ки иди Рамазон ва иди Қурбон бар ин идҳои диниро як рӯз барпо медошт, иди Наврӯзро ҳафтаҳо давом медод. Бо сабаби дар аввали баҳор, дар вақти ба ҳаракат даромадани тамоми растаниҳо рост омадани ин иди табиат, инсон ҳам ба ҳаракат меомад. Аз ин ҷост, ки тоҷикон ҳамал ҳама чиз арамал мегӯянд. Дар ҳақиқат ин ид ба ҳаракат омадани киштиҳои ғалладона ва сар шудани киштукори дигар ҳосилоти заминӣ буд, ки инсонро зер карда, сер карда, сабабҳои бақои ҳаёти ӯ мешуданд. Дар замонҳои пеш деҳқонони тоҷик аз соли нав пеш аз моҳи ҳамал дар ҳар деҳа дар майдонҳо ҷамъ шуда, гӯштингирӣ ва дигар ҳаракатҳои баданӣ карда, гӯё ба тани ба сармозади зимистон афсурдашудаашон қуввати нав медоданд ва дар аввали ҳамал 3 рӯз сайргузашти умумӣ карда, ба киштзор мебаромданд. Аммо рӯҳониён ба ин ранги идӣ дода, ҳафт салом тарк карда хӯрданро расм карда, ӯро як манбаи даромади худ қарор доданд. Ҳатто беҳаётарин муллоён дар бораи шарафи ин ид аз номи пайғамбар ҳадисҳо сохта, бофта бароварданд. Амирони охирии Бухоро бошанд, ин идро дар роҳи дуру дароз машғул доштани халқ ба корҳои бефоидаи зарарӣ моддинок истифода бурда, ба ин восита худ осуда зиндагонӣ кардан хостанд. Аз амирони Бухоро он касе, ки иди Наврӯзро аз шакли халқигӣ бароварда, ба вай ранги расмият дод, Амир Музаффар буд. Ӯ ин корро баъд аз шикаст хӯрданаш дар ҷанги Россия кард. Аз рӯи қавли одамони кӯҳна, ҳақиқатбин ва нависандаи ин сатрҳо гуфта буданд, ки барои Амир Музаффар баъд аз шикаст хӯрдан дар ҷанг дар пеши мардум обрӯе намонд. Хусусан баъд аз он ки ӯ мардумро тороҷ карда, хазинаи дар ҷанг холишудаи худро пур кардан хост, нафрати мардум боз ҳам аз вай зиёдтар шуд. Бинобар ин ӯ дар ин ҷо, дар ҳар ҷо ки манзил кунад, базми умумӣ барпо карда, мардумро ба тамошои вай машғул мекард, то ки бо ин восита оммаи халқро водор кунад, ки аз кирдорҳои ношоистписандидаи ӯ чашм пӯшанд ва ё ин ки ба дидани он кирдорҳо фурсат наёбанд. Аз ин ҷумла ӯ дар Ширбадан ном чорбоғи худ, ки дар тарафи шарқи шаҳр ва 2 километр дуртар аз вай буд, ҳар баҳор сайри наврӯзӣ ташкил медод. Ин сайрҳои ӯ то 2 моҳ, ҳатто то 70 рӯз давом мекард. Ӯ дар ин сайр аз туманҳо, районҳои Бухоро ҳама созандагон ва паҳлавонони халқро ба тарзи маҷбурӣ меовард. Онҳоро чор ҳокими туман, қозӣ, раис, амлокдор ва мишаб гулдошта меоварданд. Онҳо дар атрофи чорбоғи Ширбадан дар ҳавлиҳои деҳқонон манзил карда, аз аввал то охири сайр ба харҷи худ зиндагӣ намуда, сайри амирро зинат медоданд. Дар ин муддат дуру дарози аввали баҳорӣ ҳама корҳои деҳқониашон мемонд ва вақти киштҳои баҳорӣ мегузашт. Дар ин сайр на танҳо онҳо аз кор мемонданд, ки аз тарафи амир маҷбуран овардаанд, балки бисёр деҳқонон ва деҳқонписарон хоҳ нохоҳ барои тамошои сайр омада, хароҷот мекашиданд ва аз кор мемонданд. Амир Музаффар дар ин сайр танҳо ба машғул доштани халқ қаноат накарда, тарсончидани худро онҳоро низ мақсад карда гирифта буд. Бинобар ин бо фармони ӯ дар сайргоҳ, дар ҷое ки ҳар тамошобин аз он ҷо як бор, дубор мегузашт, хандақе кофта монда буданд, ки дар канори он хандақ дар пеши назари тамошобинон ҳар рӯз якчанд бандиро аз зиндон оварда мекуштанд, то ки ба мардум ибрат шуда, дигар аз пайи исьён наафтанд, дар ҳаққи амир бадгӯӣ накунанд ва фармонҳои ӯ сар напечанд. Мурдаҳои он мақтулон як рӯз дароз дар лаби он хандақ меистод ва рӯзи дигар ҷойҳои мурдаҳои кӯҳнаро мурдаҳои нав мегирифтанд. Амир дар он сайр ба овардани аҳолии туман, районҳои Бухоро қаноат накарда, паҳлавонон аз аҳолии Қаршӣ, Саҳрисабз, Хатирчӣ, Кармина ва Нурато бар ин музофотҳои Бухоро ҳам ҷалб мекард. Аз ин бало танҳо аҳолии кӯҳистон халос буданд, ки барои дурии роҳ овардани онҳо имкон надошт. Дар вақти Абдулаҳад аз тарси русҳо дар сайргоҳ одамкушӣ кардан барҳам хӯрда, муддати сайр ҳам то як моҳ ва 15 рӯз кӯтоҳ карда шуда буд. Аммо дар бадали ин кӯтоҳӣ дар Ситорамоҳи хоса ном чорбоғе, ки ӯ сохта буд ва дар Кармина, ки бештарин худи ӯ ва дар он ҷо буд, баъд аз сайри Ширбадан 15-рӯзӣ ё якмоҳӣ боз сайр мешуд ва муддати ин се сайр ба ҳисоби андаряк баробари муддати сайрҳои падараш мегардид. Абдулаҳад дар сайри карминагии худ роҳи одамҳоро аз якдигар ҷанг андохтанро ихтироъ карда буд, ки мо дар ин бора дар боби дигар гап мезанем. Дар Ширбадан сайргоҳи асосӣ дар ду тарафи роҳи калоне, ки аз пеши чорбоғи амир мегузашт, бино ёфта буд. Дар вақти аз шаҳр рафтан дар дасти чап майдони атрофаш иҳота карда шуде буд, ки вайро 40 танобӣ, 10 гектарӣ мегуфтанд ва дар он бо дарвозаи калоне даромада мешуд. Дар даруни иҳота аввал масҷиди ҷомеъ, баъд аз он майдончаҳои чавкӣ, базми умумӣ ва дигар тамошохонаҳо воқеъ шуда буд ва дар дигар ҷойҳои он озуқафурӯшон, қассобон ва ошхонадорон иштирок мекарданд. Аз охири ин майдон ба як дарвоза бораи калон баромада мешуд ва дар тарафи ҷануби ин ҷой роҳи дарвозаи чорбоғи амир, ки дар паҳлӯи дарвозаи чорбоғ айвонҳои пешкушода бино ёфта буд, дар он ҷо барои тамошо дарбориҳо менишастанд. Дар тарафи шимоли роҳ айвони дарозе буд, ки дар вай дар айёми сайр баззозон, ҳалвогарон, атторон ва дигар ҳама дукондорон ҷой мегирифтанд. Баъд аз дуконҳои ин дукондорон дар тарафи чапи роҳ майдоне буд, ки вайро 50 танобӣ, аз 1 гектар зиёдтар менамуданд ва дар вай масҷиди панҷвақтӣ бино ёфта буд, ки дар он ҷо дар рӯзҳои сайр эшонҳои шаҳрӣ ҷаҳд карда, дукондорӣ менамуданд. Идоракунандаи сайр, қозикалон ё раиси Бухоро ҳам дар ин майдон чодир зада менишаст. Баъд аз ин дар дасти рост як майдони васеъ буд, ки вайро 70 танобӣ, тахминан 18 гектар менамуданд. Дар қисми пеши ин майдон саркардагон ва савдагарони калон чодир мезаданд ва қисми пасини он иловаи чорбоғи подшоҳӣ ба шумор мерафт. Вайро дарахтони мевадор ва соябдор фурӯ гирифта, заминаш пур аз сабзию себарга буд. Тамошогоҳи асосии сайр пеши дарвозаи подшоҳӣ буд, ки ҷои тангтарини ин сайргоҳ ҳамон ҷо буд. Ҳар пагоҳ дар он ҷо аввал чавкӣ, баъд аз он маъракаи гӯштингирӣ ташкил меёфт. Ин тамошоҳоро дар он ҷо аввал дарбориён бо осудагӣ, баъд аз он дукондорон бо нимосудагӣ медиданд. Аҳолии шаҳру саҳро, ки гурӯҳ гурӯҳ меомаданд, чизеро намедиданд, чунки ясавулон барои нигаҳдории майдони базм ва гӯштӣ онҳо ба чӯбдасти худ зада пас шинондан мехостанд ва гурӯҳи нав, ки аз пас меомаданд, онҳоро зер карда пеш гузаштан мехостанд. Бинобар ин аҳолии оддии тамошобин на пеш рафта метавонист, на пас. Ва болои ҳар соат бими он буд, ки дар зери гурӯҳи анбӯҳ монда поймол шавад. Нависандаи ин сатрҳо дар аввал дар бор диданам он сайри сайгоҳро таассуроти худро дар шакли достон ба назм дароварда будам ва мехоҳам он достонро интихоб ва ислоҳ намуда ба хонандагон пешкаш намоям. Азбаски дар он вақтҳо ман Шоҳномаи Фирдавсиро бисёр мехондам, шакл ва услуби вай ба ин достон бетаъсир намондааст. Достони сайри ширбадан. Зимистон гузашта шуда навбаҳор, фалак беғубору замин сабзазор. Ҳаво буд форам, на сарду на гарм, насимаш чу анфоси маҳбуба гарм. Чу беди сиёҳу чу беди сафед, ҳама гашта хушбӯй чун мушкбед. Дарахтони сесабзаи мевадор шукуфта зи мастӣ чу рӯи нигор. Зи бас ҷашни фирӯзи Наврӯз буд, ҳама чиз гӯё ки фирӯз буд. Шуда ҷашн парпо ба наврӯзгоҳ, ба як ширбадан ном маъвои шоҳ. Равон гашта мардум ҳазорон ҳазор ба он ҷашн, масрур ёрон ба ёр. Фараҳнок буданду хурсанду шод, маро лек як кас намекард ёд. Дар он рӯз берун зи Байтулҳазан шудам, якка рафтам ба он анҷуман, ки асбоби ишрат муҳайё ҳама, раҳу растаҳо хубу зебо ҳама. Фурӯшанда ҳар қисм гӯйи ту ҳаст, агар касби аъло, агар касби паст. Хӯроки муҳайё зи ҳар гуна ош, палав бо чалав, ҳар тараф чош чош. Ба пулдор рӯзӣ кабобу шароб, вале бепулон хӯрда дуди кабоб. Амирони аскар ба ҷои васеъ зада хиргаҳу хаймаҳои рафеъ. Ба як сӯй хиргоҳи туҷҷор буд, ба як сӯй даллоли бозор буд. Кашида ба хайма брезен ба сар, ки то барфу борон насозад асар. Бисоти хариру кати зарнигор, ба ҳар хайма омада се то чор. Ба дарбори шоҳӣ нишаста ба саф сипоҳони заринкамар ҳар тараф, ки дар наздашон базм барпой буд ба созу ба овозу рақсу суруд. Зи анбӯҳи мардум дар он анҷуман набуд лек як ҷои сӯзан задан. Ба мардум набуд роҳи осоише, на ҷое ки ёбанд оромише. Ба по рост истода мекард гӯш тамошогар он созҳо, не ба ҳуш. Ҳама ҳуш дар банди он ки мабод биафтад, диҳад ҷони ширин ба бод. Бале, кас биафтад дар он растухез, шавад пайкараш бегумон рез рез. Мани хаста истода дар гӯшае, даҳан во, ду дида ба ҳар гӯшае, зи бами бими фитодан танам бемадор. Ба ногоҳ як тӯдаи нобакор ба сӯям ду тарма давон омаданд, дилу дасту поям ба ҷон омаданд. Ғараз афтодам зи по бар замин ба тарзе ки мақтуле аз рӯи зин. Ба як сӯ тани хешро дар замон кашидам ба сад зӯр аз ҳавли ҷон. Вале бими он буд, ки дар айни ҳол ба анбӯҳи дигар поймол. Дар он ҳол як марди нексияр раҳонидам аз он вартаи пурхатар, ба дукони худ бурду ҷое нишинон, зи қайди парешониам вораҳон. Мепурсидам зи номи он некмард, вале буд ӯро лақаб Ҳоҷи Зард. Зи аҳли замон марди ғамхоре каст, тавон гуфт як Ҳоҷи Зард аз ту бас. Басе сол гардида гирди ҷаҳон, сухансанҷу ҳаззолу ширинзабон. Муяссар маро шуд чу ҷое чунон, нишастам зи ғам дуру осуда ҷон. Ба ҳоҷӣ бигуфтам зи шукрон сухан, тамошокунон тарҳи он анҷуман. Шуд охир чу ҳангоми созандагон дафу ной бурданд аз он миён. Пайи гӯштин маърака соз шуд, сӯи гӯштин дидаҳо боз шуд. Ҳама паҳлавонони зӯру далер, қадам монда нотарс чун наррашер. Раванда чу Рустам пайи корзор, чу Суҳроб дар ҷанг хасм устувор. Ҳама чусту чолоку соҳибҳунар, ҳунарҳо нишон дода ба якдигар. Ба даст печу қалмоқию қоқма занад оне ки он дигареро ба та. Чу ҳангомаи гӯштин даргузашт, тамошогарон ҳар тараф ҳафту ҳашт. Хиромон гурӯҳи сӯи сабзазор, ба ҳам гарми ҳар гуна гуфтугузор. Гурӯҳе шуда дар пайи ошу нон, гурӯҳе чун чавкии чилтаноб. Ман ҳамон гаҳ тамошгоҳе кофтам, ба дарвозаи сирк раҳ ёфтам. Чу белат гирифтам, шудам дар дарун, ки он ҷой будааст аълою дун. Ба пеш устали ложагӣ буду бас, зада тахтаи первойҳо зи пас. Паси он зада тахтаи ифтарӯй, ба тартиби нағзу ба тарҳи накӯй. Ба саввум макон низ ҷой нишаст, тамошогарон рост аз тахта ба даст. Чӯб буд белатам чорумин ҷойҳо, ба ҳоли забун паси тахтаҳо. Ба по рост дода кардам назар, ҳама кори он сиркро сар ба сар. Нахустин кашидан сими дароз, баромад зани русии симбоз. Ба боло чунон оғоз кард, ту гӯӣ ки мурғест парвоз кард. Ба таҳсини ӯ ҷумлагӣ ҳамзабон, ҳама офаринҳо, ҳама кафзанон. Пас аз он як аспи шабранги хуб намуда зани бозе рукӯб. Баромад, чунон сахт маҳмез кард, ки тавсан гаҳе резу гаҳе хез кард. Набуд пешаш зи зина фарқи рикоб, ва ӯ буд болои зан зин ҷои хоб. Пас аз он ду руси бисёр шӯх сухан карда оғоз ба номи бух намудам. Бо ҳавл гуфту шунид, забонашам ба ман лек равшан набуд. Дигар паҳлавони басони ҳузар, сару синаю дасту поҳо сибар, баромад, дусе санги вазнин зиҷо ба сар бурду гардон зад зери по. Дигар нозанинҳои русӣ нажод, дилу ҳушу тоқат диҳанда ба бод, ба овози созу бо оҳанги кӯз баъзе рақс карданд дар тоҷи рӯз. Дар байни он духтарчаи Нина ном бо овози хубу бо ҳусни тамом суруде хонду сароиду рақс намуд. Ба санъат ту гӯӣ ки мислаш набуд. Ба овози ҳар касе гӯш кард, дигар созҳоро фаромӯш кард. Пайи рақс печид бар худ чунон, ки гуфтанд ӯ ҳаст беустухон. Пас он гаҳ иҷозат шуд аз он мақом, ки берун боред, бозӣ тамом. Чун берун шудам, дидам аз рӯи кор, ки соат гузаштааст хеле зи 4. Маро буд дар шаҳр кори зарур, гузаштам зи савдои сайру сурур. Ба дарвозаи Чилтаноб омадам, на оҳиста, бо сад шитоб омадам. Чун дидам яке фойтуне ба ҷо муҳайёст истода баҳри киро, зи чандию чанеш гуфту шунид накарда нишастам ба зудии зуд. Зи дунбол се кас давон омаданд, сӯи фойтун дабкунон омаданд, ки ин фойтун аст баста ба мо, фуро зуд, бигзор чуну чаро. Яке зон кас лек хомӯш буд, ба чашми ман он некмарде намуд. Баъд ӯ гуфтам: «Э марди некамал, дигар фойтун нест дар ин маҳал. Диҳетон дар ин ҷо маро низ ҷо, диҳам бекаму кос ҳаққи киро». Бадин гуна ӯ якду суханро гарм, дили он касон гашт филҷумла нарм. Вале фойтунчии шуми дағал маро дил бечораву камбағал «Қуюнг шеланӣ», гуфт мулло тушунг, намезад ба ман ҳарф илло тушунг. Фуруд омадам пас бо сад изтироб, диле пур зи хун, дидаи пур зи об. Дар вақти нависандии ин сатрҳо дар сайри Ширбадан сирки русиро аввалин бор дидам. Чунон ки дар достони сайри Ширбадан ёд карда шуд, дар бозингарони сирк Нина ном духтарча диққати ҳамаро ва аз он ҷумла диққати маро ҷалб намуд. Ман пеш аз навиштани достони мазкур дар бораи он духтарча ғазале ба тарзи муашшақ тасвир намуда будам. Дар охири ин боб дар ин ҷо навиштани ҳамон ғазал ҳам муносиб дида шуд, ки савияи сайри адабии муаллифро дар жанрҳои гуногуни шеър нишон медиҳад. Он ғазал ин аст: Нозукбутеро дар сайргаҳ дӯш дар сирк дидем, гаштем мадҳуш. Европозоде, руси нажоде, насрина бар дӯш, софина ба маногӯш, нав бар ниҳоле, ду ҳафт соле, натвон тамаъ кард зу бӯсу оғӯш. Ҳар кас ки дида он наврасидаро, аз даст дода сабру дилу ҳуш. Ҷону дин дар роҳи ӯ бин, то ҳаст мумкин дар васли ӯ кӯш. Оромиҷоне, ҷони ҷаҳоне, озодсарве, сарви қабопӯш. Номе гузорӣ то ёдгорӣ ба номи он шӯх Айнӣ қадаҳнӯш. 1317 ҳиҷрӣ, 1899 мелодӣ. Оқибати кори Махдуми Гав. Ман дар қисми дуюми ёддоштҳо дар қисми се ёд кардани оқибати пурфоҷиаи Махдуми Гав ва Рустамчаро ваъда карда бошам ҳам, ин воқеаро ба вай нағунҷиданду навиштани онҳо ба ин қисм рост омад. Ман мехоҳам дар ин боб ва дар боби оянда ба он ваъдаи худ вафо кунам. Ман баъд аз кӯчиданам аз мадрасаи Мири Араб аз аҳволи Махдуми Гав ва Пирак бехабар мондам ва ба онҳо дар ягон маҷлис ҳамсӯҳбат шудан рост наомад. Ба Пирак дар раставу бозорҳо дар ҳолати роҳгузарӣ гоҳ-гоҳ ба рӯй омада бошам ҳам, бо як салом алейки саризабонӣ аз ҳамдигар гузашта мерафтем, чунки дар кӯчаҳои танги шаҳри Бухоро дар байни анбӯҳи раванда ва ояндагон фурсати аҳволпурсӣ ёфт намешуд. Махдуми Гавро бошад, дар кӯчаҳо ҳам рост наоварда будам, аммо дар бораи ӯ гоҳ-гоҳ аз Муллоҳомиди Савтии Ғиждувонӣ ва Зайни Хоҷа чизҳои аҷиби ақл қабул накунанда мешунидам. Назар ба қавли ӯ, онҳо Ӯ аввал кӯкнорӣ гузаро шуда, аз мардум рӯ гардонда, ба кӯкнорон унс ва улфат гирифтааст ва хобухези худро ҳам дар кӯкнорхонаҳо кардааст. Баъд аз он инҳо аз ҳам рӯ гардонда, ба эшони Шояхсӣ даст дода, мурид шуда, хонашинӣ шудааст ва дар охир, дар вақтҳое ки ман дар мадрасаи Кӯкалтош кушта будам, аз хонаҳо ва шайхӣ ҳам дилгарӣ шуда, дар мазори пуштии биҳиштиён дар як гӯрхона истиқомат гузида, аз тамоми мардум худро канор гирифтааст ва танҳо бародараш Пирак ҳар рӯз як бор пеши ӯ рафта, хӯрок ва наволии нашъаашро бурда медодааст. Чун ин ҳолати охирини ӯро ман шунидам, хостам ба ӯ мулоқот кунам. Рӯзе ҳамроҳи Муҳаммадсиддиқи Ҳайратро гирифта, ҳарду ба қабристони пуштаи биҳиштиён, ки дар тарафи шарқии қалъаи шаҳр буд, баромадем. Дар он ҷо гӯрхонаи харобшударо як-як дида, охир ба гӯрхонаи Муҳаммадшоҳи Хушбекӣ расидем, ки бинои вай нисбат ба қобили истиқомат буд. Чун даруни гӯрхона даромадем, дари як ҳуҷра кушодагӣ буд. Аз он ҷо садои сурфаи касеро шунидем, аммо ҳарчанд дари он ҳуҷра куфтем, касе ҷавобе нашунидем. Бо вуҷуди ин ба он ҷо даромадем. Ана дар ҳамон ҳуҷра Махдуми Гав хобида будааст. Дар вақте ки мо ба он ҳуҷра даромадем, Махдуми Гав мурдамонанд беҳаракат мехобид. Магар аз садои пои мо огоҳ шуд, ки сар бардошта, болишро дар зери паҳлӯи худ кишта, бо ҳамон вазъият якпаҳлӯ нишаст. Маълум буд, ки ӯ қуввати дузону нишастан надорад. Дар бадани ӯ аз он танумандӣ ва гӯштдории пешраш асаре намондааст ва гуфта мешавад, ки чорчӯби қоқ шудааст. Риши сиёҳи кулӯтааш монанди як порча намади сиёҳи чиркине ба манаҳ ва ба рӯяш часпидааст. Ранги рӯяш пештар сиёҳчитоб буд, ба хокистарии ба сиёҳи дег омехта шуда мубаддал гардааст. Аммо чашмонаш ҳарчанд пажмурда, хира ва ба даруни косахона фурӯрафта бошанд ҳам, монанди ситораи аз таги абр ногаҳон намоёншаванда, гоҳ-гоҳ шӯълаи нуре медурахшонданд ва лабонаш ҳар гуна хушк ва қоқ бошад ҳам, табассуми доимии аввалии худро ҳанӯз барҳам надода буданд. Ӯ манро шинохт ва бо шиносондани ман бо ҳайрат шинос шуд. Аз мулоқоти мо хурсанд гардиданашро маълум кард. Ба хурсандии худ ба тарзи зерин далел овард: чунки, гуфт ӯ, ман то ҳол ба одаме во нахӯрдам, ки ба ман ҳақиқатан дӯстона ва холис вохӯрад. Ту ки, гуфт ӯ ба ман хитоб карда, ҳарчанд дар онҳо синни ман хеле калон шуда, ҳатто хоҷаини пештарам ҳам ба ман шумо шумо гӯён хитоб мекард. Ӯ туту гуфт. Маълум шуд, ки ӯ маро монанди бародари худ медонистааст. Ту ки, гуфт ӯ, ба бародарам дӯсти холис будӣ, дили ман дарёфт, ки бо ман ҳам дӯсти холис мебошӣ ва ин рафиқи азизат Ҳайратро нишон дод, бояд ҳамфикри ту бошанд. Махдуми Гав сухани худро давом дода гуфт: воқеаҳои дар солҳои охир аз сари ман гузаштаро ҳар кас донад ҳам, дар ин муддат дар дили ман чиҳо гузаштаашро ҳеҷ кас, ҳатто бародарам ҳам намедонад, чунки ӯ аз ҳар кадоми корҳое, ки ман дар вақтҳои охир кардам, маро манъ мекард. Аммо ман қабул намекардам. Чун медидам, ки таклифи ӯ дуруст будааст, шарм мекардам, ки сирри дили худро ба вай кушоям. Акнун ки поям ба лаби гӯр расидааст, мехоҳам дарди диламро ба шумо, ҷавонони қобил, кушоям, ки то ки сирҳоро бо ман ба гӯр гирифта нараванд ва ҳам шумо аз аҳволи ман ибрат гирифта, дар дунё қадамотонро дониста монед. Ӯ чойникеро, ки дар хокистари оташи қурдири гулхан то даҳану нӯлаш гӯр карда шуда буд, аз он ҷо бароварда гирифта, ба пиёла камтар чой рехта, ҳалқи худро тар кард. Баъд аз он дар мақоми уз гуфт: ман ки аз чой ба шумоён намедиҳам, чунки қобили нӯшидани шумоён нест, чунки пиёла бисёр чиркинанд. Ҳақиқатан ҳам чирки пиёлаву чойник нафратовар буд. Ӯ баъд аз тарк кардани ҳалқа сухани худро давом дода гуфт: махдумон ва қозиконзодагони Бухоро ба ман ғалаба карда натавонистанд. Ин зотҳои шариф, ки аз ҳад зиёд мағрур ва дар бораи одамон бепарво буданд, бо нӯшондан ва кашондани арақу банги аз ҳад фузун ҳам натавонистанд, ки маро дузона шиноҳанд. Аммо дар охир худам худамро хароб кардам ва дидистоед, ки оқибат ба ҳамин ҳол афтодам. Ӯ баъд аз ин муқаддима чой нӯшида нӯшида тамоми воқеаҳои дар солҳои охир аз сар гузарондаашро ва ҳолатҳои аз дилаш гузаштаро ҳикоя кард. Назар ба қавли Махдуми Гав, рӯзи Асадҷон Махсум, ки домоди қози Сироҷ буд, барои ҳамроҳи худ саҳро бурдани ӯро ба хонааш ҷиғ зад. Аммо дар вақти Махдуми Гав ба хонаи ӯ рафтан, худи ӯ дар он ҷо набудааст ва Исоқи Аттор ном баршпаз мехостааст, ки як қути барши кӯҳнаро аз нав қиём карда тоза кунад. Дар ин ҷо ҳамон эзоҳро додан лозим аст, ки қози Сироҷ додари қози Бадриддин буда, ӯ баршхӯри гузаро буда, дар ин кор чунон ҳарис буд, ки ҳар вақт дар хонаи худ чандин қути баршро анбор карда мемонд, чунки барш барои ҳар чӣ қадар кӯҳнатар шавад, ҳамон қадар зудтар мешавад. Барши кӯҳнаро дар вақти ба кор бурдан аз нав қиём гирифта, қадре нарм мекарданд. Исҳоқи Аттор Махдуми Гавро фармудааст, ки барши кӯҳна ва сахтшударо бо белча аз қутӣ канда, ба деги асалдор андозад ва худи ӯ ба растаи атторӣ рафта, аз дуконаш хабар гирифта омада, қиём хоҳад кард. Исҳоқи Аттор рафтааст ва Махдуми Гав кор сар кардааст. Ӯ дар ин бора гуфт: «Ман як белча баршро канда ба дег андозам, белчаи дунёро ба даҳони худ меандохтам, чунки таъми вай ширини тундак ба даҳонам форид ва аз таъсири ҳалокатовари ӯ дар он вақтҳо хабар надоштам». Ин таъбири Махдуми Гав муболиғанок бошад ҳам, ҳамин маълум буд, ки дар ҳамин рӯз аз ҳад афзун барш хӯрдааст, то ки соҳиби хона омада ба меҳмонони дигар ҳозир шуда, ҳамашон аробасавор роҳи саҳроро пеш гирифтанд. То нимаи роҳ Махдуми Гав дар ҳолате афтодааст, ки чашмонаш ҷойеро намебинад ва сар то пои баданаш гӯё аланга бароварда месӯяд. Дар ин вақт ба лаби ҷӯи калоне расиданд, ки аробакаш аспро ба об мондааст. Махдуми Гав ба ин восита аз об хабардор шуда, худро ба либоси худ ба ҷой задааст. Он рӯзҳо айёми зимистон буда, бар рӯи об шӯхшаҳои ях меомаданд. Баъд аз қадре дар об истодан, чашми Махдуми Гав кушода гарда, дилу баданаш ҳам қадре осуда шуданд. Дар ин вақт ӯ гуфт: «Шӯшаҳои ях, ки баданамро харошида мегузаштанд, ба ман чунон мефорид, ки гӯё дар ҳамон ходимчӣ танамро ба халта молиш дода, собун зада бошад». Хулоса, баъд аз соатҳо дар об истодан, бадани Махдумро сардия ҳис карда, ӯ аз об баромадааст. Баъди аз саҳро омадан, Махдуми Гав ин воқеаро ба Исҳоқи Аттор ҳикоя кардааст ва ӯ дар ҷавоб гуфтааст: «Нимаи он барше, ки шумо хӯрдед, агар нимаи каси дигар мехӯрд, дар он ҷо ба ҷо мемурд. Баъдан ва миҷози шумо, ки фавқулода зӯр аст, ба он заҳри қотил тоб овардааст. Агар шумо ҳам ба яхоб намедаромадед, мурдаатон мумкин буд. Аммо агар баршро ба эътидол, мувофиқи фармудаи табибон хӯред, аз дигар нашъаҳо тамоман даст мекашед, чунки кайфи нозуки инро на шароб медиҳад ва на банг». Махдуми Гав ҳикояти худро давом дода гуфт: «Ман, ки арақу банг ба дилам зада буданд, баршхӯриро озмудам ва дидам, ки дар ҳақиқат кайфи нозуке дорад, ва ин кор давом додам». Назар ба қавли Махдуми Гав, ӯ аввалҳо кам кам барш хӯрдааст, баъд аз он одат шуда, дидааст, ки таъсир намекунад, кам кам зиёд кардааст ва дар охир ба дараҷае расидааст, ки дигар зиёд кардан мумкин нест, чунки баъд аз хӯрдани он мурда бар ин шахс шуда мехобид, аммо таъсире намеёфтааст, ки ӯ тарсидааст, ки агар мабодо боз зиёд кунад, мумкин аст бимирад. Дар ин миён кӯкнорӣ ба ӯ рост омада, ин ҳолати ӯро фаҳмида гуфтааст: «Беҳтарин нашъаҳо кӯкнор ҳастанд». Махдуми Гав ин тавсияро озмуда дидан хоста, ба зами барш кӯкнор ҳам нӯштааст, чунки ӯ шунида будааст, ки хоҳ барш бошад, хоҳ кӯкнор, баъд аз одат шудан тарк кардан мумкин нест. Ҳар касе ки ин корро кунад, баданаш реш реш кишта, азоб кишта хоҳад мурд. Чун дар аввали кор кӯкнор кайфи хубе доштааст, ӯ ба ин кор тамоман дода шуда, манзили худро дар кӯкнорхонаҳо кардааст. Ӯ дар ин бора гуфт: «Кайфу барши кӯкнор ба ҳам омехта маро тамоман аз дунё берун кард. Ман баъд аз хӯрдани барш ва нӯшидани кӯкнор сари худро хам карда, чашмонамро пӯшида, соатҳо дар доираи хаёлот фурӯ мерафтам. Дар охир ба ҳамин қарор омадам, ки ман тамоман аз дунё берун шудам, ҳатто ба ман асаре аз одамият ҳам намондааст ва ман чаро ба ин ҳол афтодам? Пас чӣ бояд кард?» Ӯ давом намуд: «Ҳарчанд фикр кардам, роҳи дубора ба дунё даромаданро наёфтам. Боз ҳолатам боло рафт ва дар натиҷаи ман охиратро ҷаннат ва ҳуру ғилмонро ҷилва дод ва дар он ҳол ба худ фикр кардам: модом ки дунё аз даст рафт, охиратро ба даст овардан дар кор. Ва бо ин ҳолу ба шайх даст додан, аз ҳама гуноҳҳо ва аз ҳама корҳои дун тавба карда, ба Худо дода шуданро пеши худ қарор додам». Ӯ баъд аз ҷуръаи чойнӯшта, ҳаққи худро тарк кардан, дам гирифтан, боз хонаи худро давом дод: «Ман ин хаёлот ва ин қарори худро бо ҳамкосаҳоям ба кӯнораҳои дигар нагуфтам, чунки борҳо ман мақсад ва орзуи онҳоро озмуда дида будам. Онҳо ҳам аз ғами дунё, ҳам аз фикри охират фориғ буданд. Ба назари онҳо кӯнор нӯшида, сар хам карда, чашм пӯшида, ба якдигар гапҳои ширин гуфта нишастан аз ҳамаи давлати дунё неъмати охират беҳтар аст. Бинобар ин, бе он ки ба онҳо чизе гӯям, ба калонтарин хонақоҳи Душанбе, ки дар хонақоҳи Шояхсӣ мебошад, рафтам ва ба машҳуртарин шайхи замон, ки эшони Шояхсӣ аст, даст додам ва аз ҳама корҳои дун тавба кардам, ғайр аз баршу кӯкнор, ки барои нигаҳдории ҳаёт аз онҳо даст кашидан мумкин набуд. Шайхам баршхӯрӣ ва кӯкнорнӯшиамро безарар шумурда, ба ман рухсат дод, ки ин кори худро давом диҳам. Аз муридонаш чанд кӯкнориҳо буданд, ки яке аз ҳуҷраҳои хонақоҳро ба худ кӯкнорхонии хос карда гирифта буданд. Ба онҳо ҳамкоса шуданро ба ман маслиҳат дод. Барш бошад, доданам қути қути бурда медод, ки ин роҳ ҳам тангӣ намекашам. Баъд аз кайфро ба ҷояш овардан, ба умеди зуд ба Худо расида, охиратро ба даст овардан, вирду авроди шайх таълим додаро такрор мекардам ва ҳар гуна корҳои сиёҳи хонақоҳ ва хонаи шайхро ҳам ба ҷо меовардам». Назар ба қавли Махдуми Гав, ӯ як сол дар хизмати хонақоҳ ва шайх давом кардааст, аммо ҳарчанд кӯшиш кардааст, роҳи ба Худою охират расиданро наёфтааст. Баръакс, дар он ҷо аз тарафи шайх ва муридони наздики ӯ ба амал оварда шудаи пасттарин корҳои дунёро пай бурдааст. Муридони шайхи наздик, наздики шайх, ки аз чору панҷ нафар зиёд набуда, дар ҳарамсарой ва дар ҳуҷраи хос маҳрами ӯ буданд, ҳамеша кӯшиш мекарданд, ки муридони беруна Ҳама буду нобудшон ба шахс буда тарки дунё кунанд, яъне аз ҳосили дастранҷи худ, ки аз роҳи деҳқонӣ, ҳайвонпарварӣ ва касбу пешаҳои дигар меомад, худ баҳра набаранд, фақат ба хӯрду хӯроки ба қадри қаноат зарур қаноат кунанд. Муридони муқарриби беҳаёро ба ҷо расида буданд, ки аз омадани муридони касони духтардорро далолат мекарданд, то духтари худро ба шайх ҳадя карда бо ҳарамсарои ӯ супурад. Соҳибҷамолтарини ин гуна духтарон аввал насибаи шайх, баъд аз он рӯзии муридони муқарраб мегарданд. Ҳар гоҳ ки ба ҳарамсаро духтарони обнарасидаи тозатар пайдо шаванд, шайх кӯҳнаҳоро падарӣ карда ба муридони дараҷаи дуюм никоҳ карда медод. Духтарони баднамо ва дилнокаш дар хизмати ошхона, хамирхона ва ҷомашӯйхонаи шайх, ки ин хонаҳо бояд ҳар шабу ҳар рӯз барои садҳо нафар хонақоҳшинон кор мекарданд, мепӯсиданд. Муридони муқарраб барои водор кардани оммаи муридони соддадил ба ин фидокориҳо дар пеши онҳо дар бораи кафшу каромоти шайх ҳикоятҳо сохта ва бофта мегуфтанд. Махдуми Гав ин аҳволро медид, мешунид, пай мебурд, ки дар натиҷа дар дасти худ қарор дод, ки бояд роҳи ба худорасӣ ва охират ба дастдарорӣ ин набошад. Ӯ дар натиҷаи ин тафаккур дар ҳаққи шайх ва хонақоҳ дар шакку шубҳа меафтод, чунки ӯ дар тороз кардани мардум аз амир ва ҳакимонаш то шайху муридонаш ҳеҷ фарқе намедид. Фарқе ки дар ин байн дида мешуд, якум ин буд, ки агар амир ва маъмурони ӯ торозгарии худро дар тамоми қаламрави Бухоро ба амал оранд, торозгарии шайх ва муридони муқаррабии ӯ дар доираи тангтар, дар байни оммаи муридон, ки аз 3 то 5000 нафар буданд, ба амал меомад. Аммо ҳамаи шайхҳои хонақшини қаламрави Бухоро ба назар гирифта шаванд, доираи тороҷи инҳо ба доираи тороҷи амир ва маъмуронаш баробар меомад. Фарқи дуюм дар ин буд, ки агар амир ва маъмуронаш мардумро ба зӯру зулм, ба задану зиндон кардан тороз кунанд, шайх ва муридони муқарраби ӯ бо найрангу фиреб ин корро ба амал меорданд. Махдуми Гав аз ҷиҳати духтарғундорӣ, фоидабарӣ ва дигарон инъомкунӣ ҳам дар байни ин ду гурӯҳ фарқ намедид, чунки амир ҳам духтарони ҳокимон ва маъмурони худ ва дигаронро ба даст оварда, аввал худ фоида мебурд ва сарқути худро ба аҳли дарбораш инъом мекард. Махдуми Гав дар ин ҷои саргузашти худ гуфт: «Ман ҳама чизи худро бой дода бошам ҳам, ҳанӯз ақлу идрокам тамоман бой надода будам. Инчунин дар ман нишонаи зоҳирии инсоният намонда бошад ҳам, ҳисси инсоният ҳанӯз буд. Бинобар ин мебоист ман баъд аз пай бурданам ба ин ҳол дақиқа ҳам дар ин ҷо намесӯзам. Аммо фиребгарии шайх ба ақли заифшудаи ман, ки бо таъсири башшу кӯлнор ба хаёлот гирифтор шуда буд, ғалаба кард. Боз як соли дигар дар он ҷо дар он лойдон мондам». Назар ба қавли махдуми Гав, шайх ҳар рӯз, чанд рӯз ҳеҷ набошад, як бор баъд аз вирду ағроди муқаррарии хонақоҳӣ муридонро ваъзу насиҳат мекард. Мавзӯи ваъзу насиҳатҳои шайх васвасаи шайтонӣ буд. Дар ин бора шайх мегуфт: «Муридро аз расидан ба Худо ва соҳиб шудан ба кафшу каромат васвасаи шайтонӣ боз медорад. Шайтон дар дили ӯ ҷойгир шуда, нисбат ба шайх, нисбат ба хонақоҳ ва умуман нисбат ба сулуки машоих шаку шубҳа меронад. Ҳар кори шайхро, ки ба чандин ҳикмату пӯшидаи илоҳӣ вобаста аст, мухолифи шариат, ҳатто фисқу фасод карда нишон медиҳад. Муриде, ки дар ин мартаба монад, яъне шаку шубҳаро аз дил нест карда, ба васвасаи шайтонӣ ғалаба накунад, гумроҳи абадӣ мешавад. Шарти аъзами муридӣ ва сулуки машоих рафтан ба маслаки шайхҳо бо зӯру қувват шаку шубҳаро аз дил рӯфта партофтан аст, яъне кори шайхро роҳи осон донистан аст. Маънии тасфияи ботин, пок кардани дарун ҳам ҳамин аст». Махдуми Гав баъд аз нақли тартиби ваъзу насиҳати шайх гуфт: «Аммо ман баъд аз як соли дигар равшан фаҳмидам, ки васвасаи шайтонӣ иборат аз ҳамин гуна ваъзу насиҳатҳои шайх будааст. Барои аз нуқтаи пинҳонии шайх ва хонақоҳ хабардор шуданам муридони муқарраб, наздики шайх ба ман ёрӣ доданд». Назар ба қавли махдум, муридони муқарраби вай баъд аз як сол ба ӯ наздик шуда гирифтанд, дар бораи то ҳол кушоиш надода, ба кафшу каромот соҳиб нашуданаш афсӯси худро нишон доданд ва ҳар бор дар паси ин гуна гуфтузорҳо мегуфтанд: «Дар бештари мо баъд аз як сол ва дар баъзеҳо баъд аз 1,5 сол кушоиш шуду кафшу каромот рӯй дода буд. Дар шумо, ки дар бадали 2 сол чизе рӯй намедиҳад, ҷои афсӯс аст». Баъд аз он бо оҳанги ғамхорӣ ва нишондиҳӣ илова мекарданд: «Ба фаҳми мо, дер мондани қабзияти ботинӣ дар шумо ба сабаби ноқис будани хизмати шумо аст ба шайх. Бинобар ин аз мо маслиҳат медиҳем, ки хизмати худро ба шайх зиёдтар карда, ба сидқи дил адо». Махдуми Гав, ки то он вақт рӯфтани хонақоҳ ва атрофи онро ба гардан гирифта буд, каси дигареро ба ин кор роҳ намедод, монанди ҳезумшиканӣ, обкашонӣ, ошхонии умумии хонаи шайхро ҳам мекард, дар пайи боз ҳам зиёдтар хизмат кардан афтодааст. Масалан, вакили харҷи шайх ба бозор барои чиз харидан равад, ӯ сару по бараҳна ҳамроҳ рафта, ҳамаи чизҳои харидашударо ба дӯши худ бардошта меовард. Дар зимистон барфи болои бомҳои хонақоҳ ва бомҳои ҳарамсарои шайхро худ меёфтааст. Ӯ шунида будааст, ки Баҳоваддини Нақшбанд дар шабҳои зимистон офтобии пури сафолро ба синаи худ часпонда гарм карда, саҳар барои таҳорат ба пири худ Миркулол тақдим мекардааст. Ӯ ҳам ба болои корҳои дар болои кардашуда дар Дар шабҳои сармои сахти зимистон офтобро бо таси сини худ гарм карда, ба шайх оби таҳорат тайёр намуда додан гирифтанд. Аммо коргузории муридони муқарраб ба ӯ дар мавзӯи лузуми дурусттар хизмат карданаш ба шайх ва хонақоҳ мисли пештара давом кардан гирифтанд. Дар охир Махдуми Гав аз ин гуфтугузорҳои бистарбон ва ғамхории бенатиҷа ва саргум ба ҷон омада, ба муридон муқарраб гуфтааст: «Ман хусусан баъд аз талқини шумоён, ки коре ки аз дастам ояд ва чизе ки ба ёдам расад, дар роҳи хизмати ҳазрати эшон, шайх ва хонақоҳ дареғ надошта кардам дӯстон. Коре ва чизе ки дар ғайри ихтиёри ман ва аз ман фурӯғ дошта бошад, шумоён ба ман фаҳмонедтон, то ки баъдҳои вай ҳам ба қадри қувватам кӯшиш намоям». Муридон гуфтанд: «Дар хизмати ҷисмонии шумо нисбат ба шайх ҳеҷ камбудӣ нест, ҳатто як қисми он барзиёд аст ва болои ҳама ин кифоя намекунад. Дар хизмати шайх коре кардан дар кор аст, ки даромади молияи хонақоҳ зиёд шавад, то ки маъунати шайх ва муридонро барорад. Шумо дидаистоед, ки доим 100-200 каси худоҷӯй аз дастархони шайх ошу нон мехӯранд. Дар Рамазон шумори хӯрандагон аз 1000 нафар мегузарад. Охир ин дунё олами асбоб аст. Бояд маблағе ба ин қадар хароҷот сарфшавандаро ба воситаи мову шумо ба даст орад. Ман дорои чизи барзиёд нест, ки оварда ба хизмати шайх ва хонақоҳ нисор кунам. Ман танҳо як дар ҳуҷра дорам, ки вақти вайро додарам гирифта ба обу нашии ман сарф менамояд. Ҳатто бисёр вақт мешавад, ки вақти ҳуҷраи ман ба ин хароҷот намерасад ва додарам маҷбур мешавад, ки як қисми вақти ҳуҷраи худро ҳам ба ман сарф намояд. Ва шумо маълум аст, ки беобу наша ман як рӯз ҳам зинда карда наметавонам. Дар ин сурат ман чӣ гуна ба шайх хизматгори молӣ карда метавонам?» мегӯяд Махдум дар ҷавоби муридон. Яке аз муридон гуфтааст: «Ҳеҷ кас аз шумо талаб намекунад, ки аз кисаи худ ба хонақоҳ ва шайх ёрии молӣ расонед. Агар шумо дорои молу ашё мешудед ҳам, ҳеҷ кас аз шумо ин талабро намекард, чунки шумо мулло ва муллозода мебошед ва мулло ва муллозодагон ҳамеша ёрии моддӣ расондан лозим аст, на ин ки аз онҳо назру ниёз талаб карда шавад. Аммо мо ба шумо роҳе нишон медиҳем, ки агар шумо ба он роҳ равед, ба замми ин ки даромади молии хонақоҳ хеле зиёд мегардад, худатон ҳам ба осудагӣ зиндагонӣ мекунед. Обу нашии шумо ҳам ба ҳисоби хонақоҳ таҳия шуда ва вафқи ҳуҷратон барои худатон захира ё барои хароҷоти додаратон сарф мешавад. Ӯ ҳам дар дунё осуда зиндагӣ менамояд ва самараи хизматҳое, ки ба шумо кардааст, дар ҳамин дунё мебинад». Муриди муқарраби дигаре илова кардааст: «Агар шумо бо роҳи нишондодии мо равед, ба зудӣ хонадор шуда, ба як духтари соҳибҷамол шавҳар мегардед, ки ҳамаи мо аз давлати шайх ба духтароне, ки ҳамсарони шарқ ба тариқи ҳадя ва назр варифтанд, хонадор гардем. Дар он сурат шумо дар яке аз ҳаличаҳои хонақоҳ манзил мекунед. Зани нозанинтон танҳо хизмати маҳрамии тани шуморо ба ҷо меорад. Ҷомашӯӣ, хонаробӣ, чун нонпазӣ, бари дигар хизматҳои рӯзгоратон бо воситаи ходимони хонақоҳ ва ходимагони ҳарамсарои шайх адо меёбад». Махдуми Гав дар ин ҷои нақли саргузашти худ ба мо гуфт: «Акнун дар ман ҳеҷ шаку шубҳае намонда буд, ки шайх ва муридонаш муқаррибиҳо ҳаме фиребгари разил буданд. Бо вуҷуди заиф будани ақлам, ман яқинан фаҳмида гирифта будам, ки роҳбарони хонақоҳ ҳама сайёдони одамшикор буданд. Роҳи рост ба даст овардани охират, неъматҳои алвонии ҷаннат дом ва донаи онҳост. Бо вуҷуди ман хостам чӣ будани роҳеро, ки онҳо ба вай рафтани манро таклиф мекарданд, аз забони худи онҳо шунавам. Бинобар ин аз онҳо пурсидам: он роҳе, ки агар ман ба вай равам, ҳам даромади молии хонақоҳ зиёд мекунам ва ҳам худам осуда мешавам, кадом аст? Гуфтанд, ин роҳ маълум ва осон аст ва шарҳ доданд: ба шумо маълум аст, ки аз шаҳру деҳо ба пеши шайх муридони соддадил бисёр меоянд. Хусусан деҳқони саҳрои аксар зиёд соддалавн мебошанд. Онҳо гумон карданд, ки ба омода ба шайх даст дода, аз гуноҳҳои гузаштаашон тавба кардан, дар ба Худо мерасад ва охиратро ба даст медоранд. Онҳо намедонанд, ки барои ин кор ҷонсупорӣ ва молсупорӣ лозим аст. Охир то кас аз баҳри моли дунё нагузарад, ба охират чӣ гуна мерасад? Ҳамин шартҳои муридро ба онҳо фаҳмондан лозим аст. Ҳар кадоми мо ба қадри тавонистанамон муридонро ба фоидаи ҷону молу зану фарзанд далолат мекунем. Аммо аз он ҷое ки чаласавод мебошем, баъзе шаккокон ба мо, ба гуфтаи мо он қадар эътибор намедиҳанд. Шумо ки мулло ва муллозода мебошед, суханони шумо зуд қабул меёбад. Якзабон шудани шумо ба мо гуфтаҳои моро ҳам қувват медиҳад. Хусусан дар бораи кашфу каромоти шайх дар пеши муридони беруна ҳикоят кунед. Ҳеҷ гоҳ гапи шумо бар замин намемонад ва монанди ваҳйи осмонӣ шунида мешавад». Махдуми Гав нақли саргузашти худро давом дода, ба мо гуфт: «Ман барои боз ҳам равшантар фаҳмидани роҳи фиребгарии хонақоҳшинон ба онҳо гуфтам: ман ки дар муддати 2 сол ягон кашфу каромот аз шайх надидам, дар бораи кашфу каромот ба муридон чӣ гуфта метавонам? Онҳо ҷавоб доданд: дар китобхонаи шайх монанди Тазкиратул авлиё ва Маноқиб, тарҷимаи аҳволи шайхҳои гузашта, китобҳо ҳастанд. Дар он китобҳо дар бораи кашфу каромоти шайхҳои гузашта ҳикоятҳо бисёранд. Шумо ки саводи худ доред, онҳоро мехонед. Ҳар рӯз аз онҳо якду ҳикоятро мувофиқи ҳамин замон сохта, ба шайхи худ нисбат дода, ба муридони беруна нақл мекунед». Дигаре аз он муридони муқарраб илова намуд: «Вақте ки ба шумо кушоиш рӯй дода, қабзияти ботинатон барҳам хӯрад, худатон ҳам аз шайх кашфу каромотҳо мебинед ва ба Худо мерасед». Махдуми Гав дар ин ҷои саргузашти худ ба мо гуфт: Чун ҳамин фиребу найранги хонақошинонро фаҳмида гирифтам, вазифаи ман он буд, ки разолати корхонаро барои худашон зада, баъд аз он ҷо бароям. Аммо тарсидам, ки мабодо онҳо барои пӯшида нигоҳ доштани сирри худ маро талаф намоянд. Бинобар ин дар зоҳир ба онҳо оре, бале гуфта, ҳамон шаб аз хонақоҳ гурехтам ва дар ҳолате гурехтам, ки ман аз дунё ҳама аз охират маҳрум ва ноумед шудам. Агар пештар ман худро дунёро аз даст дода ва барои охират медаронда гумон карда бошам, акнун ба ман шакке намонда буд, ки ин роҳи охиратро ҳам ёфтан душвор будааст. Бо ҳамин тариқа аз неку бади одамон нафрат кардам. Бинобар ин дар мазор манзил гузидам ва ҳеҷ ки набошад, бақии умри худ дар миёни мурдагон гузаронам, то ки ба касе зарарашон намерасад ва худам ҳам ба ин ҷо ба касе зарар нарасонам. Хонанда бояд дар хотир дошта бошад, ки Махдуми Гав дар аввали мулоқоти саримазореамон дар муқаддимаи нақли саргузашти худ ба мо гуфта буд, ки худам худамро хароб кардам, дидистоед, ки оқибат ба ҳамин аҳвол шудам. Ин сухани Махдуми Гав нодуруст буд. Ӯ худ худро хароб накарда буд, балки ӯро муҳити пурсандии феодалӣ, аз ҳад зиёд разилшудаи Бухорои амирӣ хароб карда буд. Он муҳит на танҳо Махдуми Гав бар ин паҳлавони одамдӯстро хароб кард, балки садҳо ва ҳазорҳо нафар фарзандони қобили пуристеъдоди халқро несту нобуд гардонда буд. Хароб ва ҳалок шудани монанди Муҳаммади Махдуми марди мардон, Барно Тайёр, Шарофҷони ҳунарманд, Устомуроди забардаст ва дигар аҳли касабие, ки дар ёддоштҳо ёд карда шуданд, ва онҳое, ки монанди Рустамчӣ ёд карда мешаванд, Шоҳин, ҳайрат бар ин шоирон, ки дар ёддоштҳо тазкираҳо мазкуранд, ҳатто хароб, ҳалок ва маъюс шуда аз дунё чашм пӯшидани Аҳмад Махдум бар ин мутафаккирон мисоли ҳамон харобӣ ва ҳалокати умумии давраи пӯстии амирӣ аст. Инҳо ҳамон қобилият ва истеъдодҳои номурдании халқ буданд, ки дар Бухорои амирӣ на танҳо тарбия ва инкишоф наёфтанд, балки сӯхта хокистар гарда ба боди фано рафтанд. Агар он фарзандони пуристеъдоди халқ дар замони советӣ мебуданд, дар ҳар кадом қаҳрамонони халқ, қаҳрамонони меҳнати социалистӣ, адиб ва адабиётшиноси гузаро, мутафаккир ва файласуфи ҷаҳонӣ, ходими пурманфиати ҷамоат, ихтироъгари рӯи дунё ва монанди инҳо мегарданд. Хонанда бояд аз саргузашти Махдуми Гав ва дигарон сарсарӣ нагузарад ва бояд диққат кунад, ки инҳо аз таърихи ҷамъият ва сохти замони амирӣ порчаҳоянд, ки дар ҳеҷ китоби таърих навишта нашуданд. Кушта шудани пурфоҷиаи Рустамча, вафоти Махдуми Гав ва Пирак. Ман баъд аз мулоқоти якуми сармазориён бо Махдуми Гав дар баҳору тобистони тирамоҳ, агар дар шаҳр бошам, ҳафтаи як бор ба боздиди ӯ ба пуштаи биҳиштиҳо мерафтам ва дар рӯзҳои зимистон, вақте ки ҳаво хуб бошад, камаш дар 15 рӯз як бор аз аҳволи ӯ хабар мегирифтам. Ӯ дар назди ман чунон менамуд, ки рӯз то рӯз лоғар ва бемадор шуда, ба лаби гӯр наздик рафта шуд. Дар вақтҳои дар пеши Махдум Гав буданам ду се бор бо додари ӯ Пирак мулоқот кардан ҳам рост омад. Аҳволи ҷисмонӣ ва рӯҳии Пирак ба назари ман аз аҳволи бародараш ҳам бадтар набуд. Пирак, ки дар асл одами хурдҷусса, борикбадан ва қоқ буд, акнун монанди мӯи дар оташ афтода, ба худ печида, миёнаш хам хӯрда рафта буд. Ӯ, ки бародарашро аз ҳад зиёд дӯст медошт, дар аҳволи пурфоҷиа тоб наоварда ба ин ҳолат афтоданаш табиӣ менамуд. Ақл, ҳуш ва идроки Пирак тамоман дар ҷояш буд. Ӯ ба хубӣ мефаҳмид, ки бародараш имрӯз набошад, фардо аз дунё чашм хоҳад пӯшид. Ӯ, ки ягона дилхушиаш дар дунё бародараш буд, бо тасаввури ин ҳол тамоман аз рӯҳ афтода ва хушиҳои зиндагӣ ноумед шуда монда буд. Ба ман дар аҳволи Пирак аз аҳволи бародараш бадтар таъсир кард, чунки ман фикр мекардам, агар Пирак пеш аз бародараш вафот кунад, пас аҳволи мурдаи ҷоннок чӣ мешудошад? Луқмаи таом ва обу нашии ҳаррӯзаашро ба ӯ кӣ тайёр карда медошад? Ман ҳарчанд фикр мекардам, дар худ он иқтидор, шароит ва қувваи моддиро намеёфтам, ки баъд аз вафоти Пирак ба ҷони ӯ гузашта, хизмати ӯро ба бародараш ба ҷо орам. Бинобар ин аҳволи Пирак ба ман на танҳо ба сифати дӯсти хуби аввалини ман дар Бухоро буданаш бад таъсир мекард, балки ба ин баъд аз вафоти ӯ таъсири бади тасаввури ман боз ҳам бадтар ва беилоҷтар шудани ҳоли бародараш зам мешуд. Чунон ки дар қисми дуюм тафсилан баён карда шудааст, дар сари ҷамъ шудани баҳорон як моҳ пештар аз соли нав дар Файзобод ҳафтаи як рӯз дар рӯзи ҷумъа дар сайри халқӣ барпо мегардад. Дар яке аз ҳамин гуна рӯзи ҷумъа ману Ҳайрат ҳарду ба сайри Файзобод баромадем. Ҳаво дар ғояти хубӣ буд. Насими фориме аз киштзорҳо ва чорбоғҳо вазида, бӯи хуши майсаҳои гандум ва ҷав, накҳати сабзаҳои худрӯи лабиҷӯӣ ва роиҳаи шукуфаҳои дарахтони зардолуро ба димоғи кас монанди як ҷони тоза мерасонид. Ман дар ин гуна ҳаво дар байни гурӯҳи сайркунандагон дар самовархонаҳо ва дар саҳни хонақоҳ нишастанро муносиб надида, дар ҷӯше, ки дар даст доштам, аз самовархона чои дам карда, камтарак донакшӯра киса, аз анбӯҳи сайёҳаткунандагон канортар рафтем. Дар зери дарахти зардолуи сар то сар шукуфтае, ки дар канори киштзори гандум буд, кампал паҳн карда, ҳарду рӯ ба рӯи ҳамдигар нишаста, якпаҳлӯ ёзда, ба донакшӯрахӯрӣ ва чойнӯшӣ даромадем. Ҳайратро қувваи ҳофиза чунон баланд буд, ки қасидаҳои дуру дароз ва парчаҳои пурмазмуни шоирони классики тоҷикро аз ёд медонист. Ӯ ин захираи тавонашавандаи худ гавҳари ноёбро шадда шадда бароварда ба миён мегузошт. Дар таърифи баҳор, Дар васфи сабзаву себаргҳои канори ҷӯйбору киштзор, дар тасвири шукуфаҳои гуногуни дарахтони мевадор қасидаҳо ва қитъаҳои муносиб ва дилчаспро мехонд ва ман ҳам тану тӯш карда хонда, ӯро шунида, бо ҳайҳай ва байбай таҳсин мекардам. Дар охир ҳайрат ба хондани шеърҳое гузашт, ки онҳо бо баёни бардавом будани табиат ва ногузир будани вафоти инсон хабар медиҳад ва одамро дар маъюсӣ меандозад, чунки дар ин вақтҳо дар миҷози ӯ осори беморӣ намудор буд ва ҳаёти худро дар зери хавфи ҳалок ҳис мекард ва ба хондани ин гуна байтҳо гӯё чигунагии аҳволи сиҳҳии худро ифода менамуд. Ӯ дар ҳамин қатор чор мисраи зерини Саъдиро ҳам хонд: Дареғо, ки бе мо басе рӯзгор, бирӯяд гулу бишкуфад лолазор, басе тиру даймоҳу урдубиҳишт биёяд, ки мо хок бошем. Ман бо шунидани ин байт саёҳатеро, ки чандин сол пештар аз он дар он ҷо карда будем, ба ёд меовардам. Дар он вақт ман ҳам дар ин киштзор ва боғот сабзаву себаргаҳо ба чашми кас нур ва ба дили кас ҳузур мебахшиданд, бӯҳои хушу шукуфаҳои димоғи одамро чоқ мекарданд. Мо дар ин ҷо ҳавои тоза хӯрда, қувват ба қуввати худ меёфтем. Аммо аз он рафиқоне, ки дар он вақт, чунон ки дар қисми дуюми ёддоштҳо шарҳ дода ёфтанд, бо мо буданд, ду нафар беҳтаринашон, Махдуми Гав ва Пирак, ба лаби гӯр расидагӣ менамуданд. Рафиқи ҳозираам ҳайрат ҳам ҳаёти худро дар зери хавф медид. Сабзаву себарга ва шукуфаҳои майсаҳо бошанд, монанди ҳарсола месабзиданд, мерасиданд ва мешукуфтанд ва дар солҳои оянда ҳам монанди пештара ва ҳозира хоҳанд сабзид. Расид ва ҳуҷуми хаёлот ва вазиши шамоли форуми баҳорӣ маро дар зери пардаи пинак гирифта буд. Як вақт ҳушёр шудам, ки гашти рӯз шудааст. Дар яке аз заминҳои юнусқа дуртар аз мо маъракаи гӯштингирӣ барпо гардааст. Мо ҳам чойҷӯш ва пиёларо ба даст гирифта ва кампарро дар бағал гирифта, ба ҳамон тараф равона шудем. Дар маъракаи гӯштингирӣ монанди пештара аҳолии ноибнишини Маздор аз як тараф ва аҳолии ноибнишини Голоусиёт аз тарафи дигар бо ҳам муқобил менишастанд. Аҳолии шаҳр бошанд, дар як тараф бетараф нишаста, барои ёррасонӣ мунтазири мағлубияти тарафе аз тарафайн буданд. Мо ҳам ба сифати бетарафон дар қатори аҳолии шаҳр ҷо гирифта нишастем. Маълум мешуд, ки мо дер монда будем ва аз ҳар тараф зӯрозмоён баромада, яке аз дигаре ғалтида ё ҳарифи худро ғалтонда буданд ва дар мака танҳо як ҷавон талабгори ҳариф шуда рост меистод. Қади ӯ кӯтоҳ, баданаш камгӯшт, рӯяш субсурх менамуд. Ӯ дар майдон бағоят шармгинона меистод, чунон ки дар сафи намоз ё дар пеши ягон одами калон бошад, ду дасташро пеш гирифта ва сарашро ба тарафи замин хам карда истода буд. Паҳлавонисони мо ба мо маълум карданд, ки он ҷавон аз галаусиёён панҷ нафарро пушт ба замин хобондааст, акнун мунтазири ҳарифи шашум аст. Дар ин вақт яке аз саркорони маърака эълон кард, ки ба Рустамча Шӯркӯли Азими Деҳчагӣ талабгор аст. Ҳамин ҳозир ҳар дуи инҳоро тамошо хоҳанд кард, тамошобинон ҳушёр бошанд. Ман аз ин эълон дарёфтам, ки он ҷавони хурдҷуссаи шармгин Рустамчии Шӯркӯлӣ будааст, ки дар қисми дуюми ёддоштҳо дар бораи сайри Файзобод зикраш гузашта буд ва чунон ки дар он ҷо қайд шудааст, ӯ дар вақти бистсолагиаш бо Махдуми Гав талабгор шуда баромада буд. Махдуми Гав ба ӯ раҳм карда, қасдан ӯро нағалтонда буд. Дар вақте ки Рустамча аз ҷиҳати ҷасорати худ ба Махдуми Гав узр гуфт, ӯ вайро насиҳат кард, ки бисёртар машқ кунад, ба зӯри қувваи худ мағрур нашавад, дар оянда паҳлавони хуб хоҳад шуд. Маълум шуд, ки Рустамча он тавсияҳои Махдуми Гавро ба амал овардааст. Ҳарчанд қадаш аз аввала наёзда ва баданаш ғафз нашуда бошад ҳам, дасту бозуяш ба соқу зонуаш, пояҳояш сермушактар менамуданд. Аз мағрурӣ бошад, дар вай осоре набуд. Бо вуҷуди панҷ паҳлавонро ғалтонданаш, дар маърака чунон меистод, ки кас гумон мекард, ҳамин замон ӯ аз шармгинӣ об шуда ба замин хоҳад рехт. Ва муқобили ӯ Азими Деҳчигӣ буромад. Қади ӯ аз қади Рустам баландтар, баданаш ғафси сергӯшт ва синааш ҳам аз вай болотар менамуд. Ӯ мағрурона маъракаро як давр зада омада, ба рӯ ба рӯи Рустамчӣ истод. Баъд аз бо ҳам салом алейк карданашон, Деҳчигӣ дудашро ба тарафи Рустамча ёзонд. Зоҳиран ӯ мехост, ки панҷаҳои худро ба китфҳои ҳарифаш дошта, бо як зӯр ӯро ба замин шинонад. Аммо Рустамчӣ ба ин роҳ надод. Бандҳои дастони ёзандаи ҳарифро пеш аз он ки ба кифтонаш расанд, бо ду панҷаи худ маҳкам дошт ва нагузошт, ки хас пеш ояд ва бо лингҳои дарозаш ба почаҳои ҳарифаш зарба занад. Азими Деҳчигӣ кӯшиш мекард, ки дастонашро аз дастони ҳариф халос карда гирад ва бо ӯ бо ягон ҳунари дигари гӯштингирӣ мубориза намояд. Аммо Рустамча ба ин нияти ӯро намедод. Панҷаҳои дастони ӯ ба банди дастони Деҳчагӣ чунон сахт часпида буданд, ки тамошобинон гумон мекарданд, гирӯҳи оҳанӣ оҳаниро сахт доштааст ва инро аз он ҷудо карда гирифтан мумкин нест. Рустамча даҳони ҳарифро маҳкам дастони ҳарифро маҳкам дошта, ҳар замон пас тела медод ва пеш мекашид. Баъд аз ин чанд бор ин амалро ба кор бурдан, ӯро ба тарафи дасти росту чап алвонҷ дода, боз дар рӯ барои худ нигоҳ медошт. Баъд аз чанд бор ин корро такрор кардан, ӯ дид, ки дар ҳариф мадоре намонд. Боз як бори дигар вайро ба тарафи дасти рост алвонҷ дод ва худ бо як чобукии ҳайратангез ба тарафи дасти чапи худ хам хӯрда, хасмро монанди ҷуғолчаи пургандум ба сараш бардод ва сари худро андак хам карду ӯро баргардонда, пуштнокӣ ба замин зад. Аммо дар вақти гардонда ба замин задан чунон оҳистагии устокорӣ ба кор буд, ки ҳариф ба замин сахт бар нахӯрд, вагарна устухонҳои муҳраи пешташ реза шуда, эҳтимоли ҳалок гарданаш дошт. Ин ҳунари гӯштингиро, ки дастпеш менамуданд, мегӯянд, Рустамча танҳо дар муборизааш бо Деҳчигӣ ба кор буд, чунки ҳариф бисёр зӯр буда, то он вақт касе пушти ӯро ба замин нарасонда будааст. Дар натиҷаи мубориза фарёди таҳсину офарин ва тамошобинон ба осмон расид. Ҳатто мӯйсафедони тарафи муқобил ҳам Рустамчаро ба миён гирифта, «Шобош, шод бош» гӯён, навозишкорона ба киф ва пушти ӯ мезаданд. Ва бо ҳамин маъракаи гӯштингирӣ ҳам тамом шуда, одамон ба ҳар тараф пароканда гардиданд. Ману Ҳайрат аз маъракаҳои гӯштингирӣ ба тарафи шаҳр равона гардем. Роҳи мо аз болои хонақоҳи Файзобод мегузашт. Мо оҳиста оҳиста қадам мондем ва то расиданамон ба хонақоҳ дар айвони он ҷо касе намонда буд ва самоварчиён ҳам аз рӯи саҳн наомад ва палосҳои худро ғундошта, барои ба шаҳр рафтан тайёрӣ медиданд. Ҳайрат гуфт: «Одатан дар айвон ва деворҳои хонақоҳ ба инҷо омадагон чизҳо менависанд. Хондани ҳамон чизҳо ҳам холӣ аз тамошо нест. Биё, ба мо ба айвонҳои хонақоҳро гардиш карда, чизҳои навиштаро хонда бинем». Ман қабул кардам ва ба саҳн баромада, ба айвони хонақоҳ, ки бо ғишти пухта дар шакли равоқҳо сохта шудааст, даромадем. Ҳақиқатан, навиштаҳои он ҷо тамошо дошт. Баъзе котибҳои хушхат, хушнавис бо хати хуби зебо як ё ду байтро аз шоирони гузашта ба девор навишта буданд, аммо онҳо чунон хато ва калимаҳоро тағйир дода навишта буданд, ки аз бесаводии он котибони хушнавис кас дар тааҷҷуб фурӯш мерафт. Баъзеҳо ба болои тағйир додани калима ва хатоҳои имло шеърҳои гузаштагонро чунон бо хати бад навишта буданд, ки барои хондани онҳо будани худи ҳамон нусханависон шарт буд. Баъзеҳо шеъри бади бемазмун ва фачи худро ба хате, ки аз шеършон монданӣ надошт, навишта, ба зераш имзо ҳам гузошта буданд. Маълум буд, ки он гуна шоиртарошон на аз шеър хабар доранду, на аз хату имло. Бо ҳамаи ин ба шеъру хати худ ақидаи хубе доштанд. Барои таҳсину офарин аз хонандагон ношиноси холис дар ин ҷо нақш карданд. Баъд аз як саат дида баромаданамон он навиштаҷотҳоро Ҳайрат гуфт: «Маро дар вақти баромаданамон аз маъракаи гӯштингирӣ то омаданамон ба ин ҷо дар мавзӯи баҳор рубоӣ ба хотирам расид, ки мехоҳам вайро дар ҳамин ҷо нависам. Шояд одами саводноки ин ҷо расида, ин рубоиҳоро хонда, вақташ хуш шавад». Ӯ баъд аз ин гуфтаи суханҳо ба рӯи саҳн, ба ҷое ки самоварчиён самовар меҷӯшонанд, рафта, як лунда ангишт ёфта овард ва як ҷои девори гачкории хонақоҳро, ки сафед буда, ҳанӯз дар он ҷо чизе навишта нашуда буд, писандида, бо сарлавҳи зерин рубоиро навишт. Рубоии рабиия баҳория. Эй толиам аз толии талъати рӯят фирӯз, ҳар рӯзи ман аз баҳори васлат наврӯз. Бо ёди ту овони ман овони шабоб, берӯи ту айёми ман айёми аҷуз. Мо аз саҳни хонақоҳ фуромада, роҳи худро давом додем. Мардум ҳам ду ду, чор чор аз пасу пеш мерафтанд. Ман дар қатори аз пешравандагон дидам, ки Азими Деҳчигӣ ба Рустамча паҳлӯ ба паҳлӯ мераванд ва ҳарду саргарми суҳбат ва чақчақ мебошанд. Ман инҳоро дида, хеле хурсанд шудам, зеро ки он паҳлавонони номдор баъд аз он ки дар маърака дар пеши мардум ҳунарнамоӣ карда, монанди ҷанговарони маъракаи муҳориба ба ҳам корзор намуда, зӯрии худро нишон доданд, боз монанди дӯсти дерина бо ҳам мерафтанд. Маълум буд, ки дар дили худ кинае аз ҳам пайдо накарданд. Хусусан ман аз Азими Деҳчигӣ хурсанд будам, ки ӯ бо вуҷуди ғалтиданаш аз ҷавони хурдсол аз худ аз ӯ наранҷида буд. Ин ҳол дар байни паҳлавонон ва олуфтагони он замони Бухоро дида намешуд ё кам дида мешуд. Мо роҳи худро давом додем. Ба сари дуроҳе, ки яке аз онҳо рост ба тарафи ҷануб ба ҷойгирхона меравад ва дигаре ба дасти чап ба тарафи ғарб нигоҳ карда рафта ва аз болои қаландархона ба тарафи дарвозаи шаҳр мегузарад, ҳастем. Мо роҳи худро ба тарафи ҷануб давом додем, зеро нияти боздиди Маҳмуди Гавро доштем, ки аз ба бошгоҳи ӯ бо ин роҳ зудтар расида мешуд. Рустамча бо Азими Деҳчигӣ ҳам дар миёни равандагон бо ҳамин роҳ пешпеши мо рафта истода буданд. Дар ҳамин байн намедонам чӣ сабаб чашми ман аз онҳо канда шуда, ба дигар тараф афтод, ки дар ин вақт аз байни мардум бо фарёди ҷонкоҳи садои «Кушт, кушт» баромад ва равандагон пасу пеш давону тозон ба ҷое, ки Рустамча ва Азими Деҳчигӣ мерафтанд, ғун шуданд. Мо ҳам чобукона ба ҳамон тараф шитофтем ва дар байни халқаи мардум дидем, ки ҷасади Рустамча дар хоку хун оғушта ба замин хобидааст ва яккакорди дарозтеғе, ки дастаи сафеди устухон дошт, ба сари дили ӯ то гулбанд фурӯ рафтааст. Аз дародару теғи кор хуни сиёҳ фарвозанон баронду ба ҳар тараф пош мехӯрд. Аммо Азими Деҳчигӣ дар он миён набуд. Яке аз ҳозирон сари маҷрӯҳро ҷумонда аз вай пурсид: «Ту ки зад?» Маҷрӯҳ бе он ки чашми худро кушояд, «Азими Деҳчагӣ бо кор зад», гуфт ва илова кард: «Вой, Дигар садои аз вай набурад. Бештарини хуншудагон ва на маҷрӯҳро медонистанд, на Азими Деҳчигиро. Ман дар бораи Рустамча ва Азими Деҳчигӣ маълумоти кӯтоҳе ба гирдомадон додам ва афсӯс хӯрдам, ки Азими Деҳчигӣ номард гурехта рафтааст. Баъд аз чанд дақиқа се ҷавон дигар пайдо шуданд, ки дар дасти ҳар кадоми онҳо яккакорди хунолида буд. Онҳо ба киси чӣ гирифта аз сари Рустамча гузаштанд. Ҳарчанд ӯро ин тараф он тараф ҷунбонданд, гап пурсиданд, ӯ аз сари ҳаёте нишон надод. Аммо чашмонаш, ки дар вақти зиндагиаш пӯшида буданд, ҳоло кушода шуда, бенурона ҳам бошад, ба касоне, ки ба болои сари мақтул ҳозир мешуданд, гӯё нигоҳ мекард. Вақте ки дар байни мардум аз гурехта рафтани қотил афсӯсҳо пайдо шуд, он ҷавонон бо даст афтода ба ҷазои худ расидани онҳо хабар доданд. Назар ба қавли онҳо, воқеа ин тавр шудааст. Вақте ки Азими Деҳчагӣ Рустамчиро бо ҳамроҳи худ таклиф карда ба роҳ даромадааст, ин ҷавонони шӯркӯлӣ дар шубҳа афтоданд. Бинобар ин онҳо гоҳо пеш ва гоҳо аз паси ҳаракати Азими Деҳчагиро зери чашм гирифта, ҳамроҳи он равон шуданд ва дар дили худ қарор доданд, ки агар Азими Деҳчагӣ ба Рустамча ҳамлаи номардона кунад, ӯро мудофиа ва ҳимоят хоҳанд кард. Аммо афсӯс, ки дар вақти ба амал омадани ҷиноят онҳо аз қотил ва мақтул якду қадам пештар буданд ва аз вуқӯи ҷиноят монанди одамони берунии роҳгузар ба шунидани садои кушкуш бохабар шуданд. Онҳо бо шунидани ин садо ҳамин ки пас гаштанд, қотил ҳам аз дасти онҳо гурезон шуда рафтааст. Ҳарчи хуб шудааст, ки онҳо шорӣ карда на ба тарафи мақтул барои хабар гирифтани аҳолӣ, балки аз дунболи қотил барои дастгир кардани ӯ давиданд. Қотил шояд аз хавфи дастгир шудан аз тарафи одамони роҳгузар аз пешоянда бо роҳи рост гурехтанро муносиб надида, барои пинҳон шудан ба як дарвозаи кушодии ҷӯйгае гурехта даромадааст ва таъқибкунандагон ҳам расида рафта, барои пинҳон шудан ба ӯ фурсат надода, ӯро миёнагирӣ карда, ҳар сеашон аз се тараф бо яккакортҳо ҳуҷум намуда, бо як ҳамла кори ӯро тамом намуданд. Хушбахтона, гуфт яке аз ҷавонҳои чӯркӯлӣ, қотил саросема шуда, корди худро аз бадани мақтул кашида нагирифта будааст. Дар вақти ҳуҷум мо тамоман беаслиҳа будем ва мо бе он ки аз тарафи ӯ зарраре бинем, интиқоми дӯстро худро гирифтем. Ду нафар аз ҷавонони шӯркӯлӣ ба сари мурдуи мақтул ба тарзи посбонӣ истода, сеюмишон барои аробаёфта оварда, ҷасади мақтулро ба деҳа бурданашон ба аробакшон рафт. Мо ҳам дигар дар он ҷо истодан кори барзиёд дониста, хостем ба пушта баромадем ва боздиди махдуми гав равем. Аммо ҳайрат ба он аҳволи парешон, ки аз воқеи ногаҳонии пурфоҷиа дар мо рӯй дода буд, ва пеши беморӣ барҷомонда рафтанро муносиб надид. Эҳтимоли ҳолати мо ба махдуми гав таъсири бад кунад, гуфт. Бинобар ин ҷои нишаста қадре осуд шуда, баъд аз он ба боздиди бемор рафтан мувофиқ аст. Ман ин таклифи ӯро қабул кардам ва ҳарду ба гурхонаи Қози Садриддин, ки дар он ҷо наздик буд, даромадем. Дар яке аз ҳуҷранишинони он ҷо оби сарде пурсида гирифта, дасту рӯймон шустем ва нӯшидем. Ҳайрат қадаме ва коғазе ба кисаи бағали худ бароварда, ҳарфҳои суханони Рустамчаро, ки дар охири умраш барои нишон додани қотили худ Азими Деҳчагӣ ба кор зад, ба ҳисоби абҷад шуморда дид ва ин шумора 1306 баромад. Ин рақам аз таърихи ҳиҷрии ҳамонсола 1318 буд, 12 адад камӣ дошт. Баъд аз он ба ин рақам сухани вопасини мақтулро, ки вой буд, ҳисоб намуда зам кард. Ин рақам 1323 баромад, ки дар таърихи матлуб панҷ адад зиёд буд. Баъд аз он ҳарфи охирини сухани вопасинро, ки е бошад, бо ҳе табдил карда, войро воҳ гуфт. Дар натиҷа адади матлуб баромад ва ин ду сухан маънии аз якдигар фарқе надошт. Ба ҳамин тариқ таърихи кушта шудани Рустамча аз забони худи ӯ, Азими Деҳчагӣ, бо кор зад воҳ гардид. Шоир равонтоби ба деҳгӯй фавран чанд мисраи дигар тартиб дода, як риштаи таърихӣ ба вуҷуд овард. Ман якчанд мисраи он қитъаро ҳам барои ёдоварии Рустамча, ки зоҳирии шуҷоат ва хоксории ӯро хеле дӯст дошта будам, ва ҳам барои ёдоварии Ҳайдар, ки дӯсти азизи ман буд, дар ин ҷо нақл мекунам. Қитъа. Фиғон аз дасти чархи бемурувват, ки Рустамча ба сад умед ҳамроҳ ба рӯзи ҷумъа берун рафта бошад, қиёмат гардаш он ҷумла ногоҳ. Яке афтод, дигар аз ҷо нахезад, як ба хуни хештан оғушта дар роҳ. Пайи таърихи қатли хеш гӯяд, Азими Деҳчагӣ бо кор зад воҳ. Азими Деҳчагӣ ҳам нест эмин, қасоси даҳрро алҳамдулиллоҳ. 1318 ҳиҷрӣ, 1900 милодӣ. Мо баъд аз осуда шуда ором гирифтан, аз ҳамин ҷо ба болои пушта баромада, рост ба гурхонаи Муҳаммадшафиқ Хушбегӣ рафтем, ки махдуми гав он ҷо мехобид. Чун ба гурхонаи мазкур даромадем, дар он ҷо ба манзаре рост омадем, ки дар фоҷиа будан аз манзараи қатлгоҳи Рустамча фарқ надошт. Дар гӯшаи пирак мурданӣ монанд беюсуф ҳаракат мехобид. Дар гӯшаи дигар ҷасади махдуми гав бо кафан печонда, ба тобут киста, аз рӯи тобут як ҷойпӯши сиёҳро пӯшонда монда буданд. Дар маросими ҷаноза ва дафн муаззини мадрасаи Мири Араб, фарроши он ҷо, ки аз ошноёни кӯҳнии махдуми гов буд, Муллоҳамиди Савтии Ғиждувонӣ ва Зайнихоҷии Миркулолӣ иштирок доштанд. Ба омадани мо иштироккунандагони Маросими дафн ғайр аз пирак, ки ҳам соҳиби мурда буда, ҳам худ мурдамонан афтода буд, ба 6 нафар расид. Аз иштироккунандагони маросими дафн фарроши мадрасаи Мири Арабро ба пеши мирак монданд, ки барои оби сард зада ба гулаш оби сард рехта ӯро ҳушёр гардонад ва барои зудтар дур кардани мурдаи бародари азизаш аз пеши назари пирак мо 5 нафар тобутро бардошта ба сари қабр будем, ки ба он ҷо наздик буд. Муаззини мадраса барои мувофиқи урфу одат мурдаро дар қабр гузоштан ба даруни лаҳад даромад. Мо 4 нафар ба ёрии 2 нафар гӯрков мурдаро аз тобут бароварда, то миёнаш фӯта гузаронда, даст ба даст ба даруни қабр фурӯ фиристодем. Баъд аз маросими дафн бозгашта ба гӯрхонаи Муҳаммадшоҳи Қӯшбегӣ омадем, ки пирак ба ҳуш омадааст, аммо ба кисе чизе намегӯяд. Ба ҳар кас ва ҳар тараф мурдамонанд теғ кишта нигоҳ мекунад. Дар чашмонаш ашк ва гиря ҳам нест. Гӯё оташи алами пуршиддати ӯро оби чашмонаш тамоман хушконда буд. Фаррош барои ёфта овардани фойтуне ба кирокашхона фиристода шуд. Мо пиракро аз бағалаш гирифта, гӯё ки ӯро бардошта, оҳиста оҳиста аз пушта барои калон фурӯ. Фойтунам омад. Муаззин, фаррош ва Зайндин ҳоҷӣ, ки ҳанӯз дар мадрасаи Мири Араб истиқомат дошт, бо пирак дар фойтун нишастанд, ки ӯро нигаҳдорӣ ва нигаҳбонӣ карда ба манзилаш расонанд. Муллоҳамиди Савтӣ, ки дар он вақтҳо дар мадрасаи Кӯкалтош зиндагонӣ мекард, ба мо ҳамроҳ шуд ва роҳи шаҳрро пеш гирифтем. Маро тоқати он набуд, ки бо пирак рӯбарӯ шавам, чунки аҳволи ӯ аҳад фузон аламангез буд. Бинобар ин ба маросими таъзиядоронӣ ва сари хок нарафтам ва дар сари худ қарор додам, ки баъд аз як ҳафта ё 10 рӯз, ки ӯ қадри таскин ва таслия ёфт, пеши ӯ рафта изҳори ҳамдардӣ хоҳам кард. Аммо ин мақсади ман ба амал наомад. Баъд аз як ҳафта хабар расид, ки ӯ ҳам мурдааст ва мурдаи ӯро дар паҳлӯи бародараш гӯронданд. Бемории ришта. Яке аз бемориҳо, ки дар замони амирҳо давои наёфта буд, бемории ришта буд. Нависандаи сатрҳо ман аз соли чоруми истиқоматам дар Бухоро дар ин дарди бедаво гирифтор шуда бошам ҳам, ёд кардани вайро то ин қисми ёддоштҳо махфур гузоштам, чунки тамоман халос шудам аз ин бало солҳои 1901 давом намуда буд. Қайд кардани азоби пураламе, ки ман 11-12 сол гирифтори вай будам, дар он ҷои ёддоштҳо чӣ будам ва чӣ пайдо шудани ин дардро, ки ҳоло асари вайро дар Бухорои советӣ нест, илоҷи қатъии вайро ба хонанда ба хубӣ нишон медиҳад. Ман дар яке аз рӯзҳои тобистон, ки дар мадрасаи Бадалбек истиқомат доштам, дар як ҷои бемушак ва берегу пайн аз миён поёни бадани худ хорише ҳис кардам. Чун шоҳид дидам, дар он ҷо ба қадри донаи арзан доначи сафедшатобе намудор буд ва гумон кардам, ки реши хурдтаракест пухта. Бинобар ин барои пок карда гирифтани рӯ фасоди вай пахтае ба даст гирифта он доначаро кандам. Аммо аз ҷои кандашуда донача чизи сафеде намудор шуд, ки ба сари кирми лойхӯрак монанд дошт. Танҳо фарқ дар ранг буд. Чунон ки маълум аст, кирми лойхӯрак сурхча мешавад ва он чиз сафедча буд. Ман гумон кардам, ки ягон ғадудчае дар ин ҷо пайдо шудааст ва бо кишта гирифтани вай ҷояш пок мешавад ва киштам. Чун ба қадри 3-4 сантиметр аз бадан баромад, ғафсияш ба ғафсии таноби чархи ресмонсии дастӣ расид. Аммо бо вуҷуди ин аз мағзи бадани гарм баромада истоданаш сардияш қариб ба дараҷаи ях буд. Лекин на дар вақти киштан, на дар вақти истодан, на аз худи вай, на аз ба ҷои баромади вай озоре ҳис карда намешуд ва он хоришеам, ки пеш аз канда шудани донача ҳис карда мешуд, тамоман барҳам хӯрда буд. Ман кашида баровардани он танобро давом додам. Дар охир ҳамаш аз бадан баромад ва нӯки охиринаш ҳам монанди сари кирми лойхӯрак борик буд. Дарозиаш аз як орчин зиёдтар менамуд. Ман гумон кардам, ки он кирмес аз бадани ман баромадааст ва тарсидам, ки натиҷаи ояндаи вай чӣ мешуда бошад. Ман он чизи кирмонандро ба дасти худ гирифта аз ҳуҷра баромадам, то ки ба одамон нишон дода чӣ будам ва чӣ шудани оқибати онро пурсам. Дар рӯи мадраса дар канори гулзор Мулло Рӯзӣ бо муаззини мадраса Мулло Сулаймон менишастанд. Ман он чизро ба онҳо нишон дода, чӣ будани вайро пурсидам. Гуфтанд: «Ришта аст. Аз куҷо ёфтӣ?» Бо шунидани ҷавоб ман сахт тарсидам, чунки ба ин дарди пуразоб чӣ гуна азоб кишидани аҳолӣ ба шаҳри Бухоро шунида будам ва медонистам, ки касоне ба ин беморӣ гирифтор шуда як моҳ, 2 моҳ то 3 моҳ бистарии барҷомонда шуда мехобанд, баъзан ланг, ҳатто баъзан бепой шуда саломатӣ намеёбанд. Ман тарсидам, ки дар ин бекасӣ ва бепарасторӣ, ки ғайр аз ду дасту ду пои худ ёрасон надорам, агар як-ду моҳ барҷомонда шуда бихоҳам, ҳолам чӣ мешавад. Маро тарси оқибати ин дард чунон аз худ бурда буд, ки саволи аз куҷо ёфтӣ Мулло Рӯзӣ ва Мулло Саламон ҷавоб доданро фаромӯш кардам. Аҳволи пурташвиш ва парешони маро дида, Мулло Рӯзӣ пурсишро такрор кард: «Охир риштаи тозаи нав аз бадан даромадааст, аз куҷо ёфтӣ?» «Аз бадани худ кишта баровардам», гуфтам дар ҷавоб ва дар бораи чӣ гуна маълум шудаам ва чӣ тарз кашида гирифтани он тафсилоти дар бораи қайд шударо ба онҳо баён кардам. Онҳо маро муборакбодӣ намуданд, ки ба осмон аз бемории пуразоб халос шудам, ва ба Мулло Рӯзӣ илова кард: «Дигар баромадгоҳи вай на фасод мекунад, на дард мекунад ва на туро озор медиҳад. Заҳри ришта оби ширмонанд аст, ки дар даруни бадани ришта мебарад ва ҳар бало аз ҳамин об мехезад. Агар дар вақти кашида гирифтан Ришта дар даруни бадан канад ё ин ки сабаби бадии ҷои баромадаш кишта гирифтанаш мумкин нашуда, дар даруни бадан пӯсад. Ба ҳар сурат ки ҳамин об ба гӯшти бадан паҳн шавад, азоби тоқатнопазир медиҳад, 2-3 моҳ мехобонад, гоҳо ланг ё бепо мекунад. Муллорӯзӣ дид, ки аз ин тафсилоти ман тарсам, илова кард: лекин ришта ҳеҷ гоҳ одамро намекушад, бинобар ин дарди риштаро дарди бахайр мегӯянд. Бо ин тасаллии Муллорӯзӣ дарси ман кам нашуд, чунки ман аз мурдан наметарсам, аммо аз 1-2 моҳ беҷо монда хобидан ва аз бепо шудан метарсам. Баъд аз чанд рӯз кишта гирифтани риштаи аввалин ҳаракати чизеро дар миёни худ ҳис намудам ва дастдаст кард, дидам, ки дар мағзи гӯшт чизе таномондан дар вақти молиши бадан ба дастам маълум мешуд. Аммо он чиз дар як ҷо ҳалқа ва ҳалқа ва ҳам ба пеша меистод, гоҳе ҷунбише мекард. Ман инҳоро ба Муллорӯзӣ гуфта, аз вай маслиҳат пурсидам. Ман дар умри худ ягон бор ҳам ришта набаровардам, гуфт ӯ, бинобар ин ба ин ба ман муайян кардан гуфта наметавонам, вай ришта аст ё не, чӣ кор кардан лозим аст. Аммо сартарошони Бухоро ҳамагӣ риштакаш мебошанд. Беҳтарин, ки ту ба лаби ҳавзи Девонабегӣ рафта, ба яке аз онҳо нишон диҳӣ. Вай ришта ё будани он чизро дар мағзи баданатро пайдо намударо ва агар ришта бошад, вақти муносиби кишта гирифтанашро ба ту маълум мекунад. Муллорӯзӣ сонияе фикр кард, илова кард: агар дар ҳақиқат он чизе дар баданат пайдо шуда ришта бошад, беҳтар он ки ба ягон сартароши риштакаши ҳунарманд кашонда гиронӣ. Ту хаёл накун, ки ин борам кишта мегирӣ. Он тасодуфе, ки барои бегӯшту берагу пай будани ҷои баромади ришта ба ту як бор рост омад. Ман ҳунармандтарини сартарошони риштакашонро аз кӣ мепурсам ва ба куҷо меравам? Бештарини сартарошони лаби ҳавзи Девонабегӣ риштакаш ва ҷарроҳ мебошанд ва дараҷаи ҳунари онҳо дар риштакашӣ аз бисёри камии он риштаҳое, ки маълум мешавад, ба як мехи даруни дуконашон овехта мемонанд. Ту ба суфтачаи беруни дукони ҳар сартарош нишаста, ба даруни дуконаш ба мехҳои дар девор задамондааш чашм дӯз. Дар кадом дукони дар мехи он риштаи кашидашуда бисёр бошад, соҳиби он дукон дар ин кор ҳунарманд аст. Муллорӯзӣ қадре сукут карда, боз давом намуд: мегӯянд, ки Устоҳаким беҳтарин риштакашон аст, аммо ман на шахсан ӯро худиро медонам, на дар куҷо будани дуконашро. Дар кадом дукон ки ришта бисёр кашида овехта бошад, соҳиби вай бояд Устоҳаким бошад. Лекин аз ҳеҷ кас сартарош ки будани Устоҳакимро напурс, чунки ҳар кадоми онҳо барои риштаи туро кашида ё кашида натавонистан як танга гирифтан худашро Устоҳаким мегӯяд. Баъд аз чанд рӯзе, ки ришта будани вайро гумон мекардам, оҳиста оҳиста поён фуромада ба роҳ расид. Акнун ҳалқаи ҳои вай кушода шуда, ҷои исташ дарозтар гардида ва ба рӯйтари гӯшт баромада буд. Бо дидани ҳол ба ман шак намонд, ки вай ришта аст. Баъд аз чанд рӯзи дигар сари он бар рӯи айнаки зонуи пои чап расида нӯк дод. Азбаски устухони зону бегӯшт аст, ман гумон кардам, ки ба осонӣ кишта гирифта мешавад. Бинобар ин таҷрибаи тасодуфии дафъаи аввали худро ба кор бурда, доначаи канда гирифта, нӯги риштаро ба даст дароварда киштам. Баъд аз 2-3 сантиметр ба даст даромадан ришта дигар набаромад. Аз таълимоти Устоҳаким ба одами риштадор илҳом гирифта, шамъи ҷойдорӣ тайёр карда монда будам. Ман рӯзе ба лаби ҳавзи Девонагӣ рафта, аз рӯи аломатҳое, ки Муллорӯзӣ ба ман гуфта буд, дукони Устоҳакимро ёфта, амалиёти риштакаширо дида будам. Устоҳаким баъд аз он ки пӯсти рони як одами риштадорро ба қадри ним нахӯд бо ҷустак газонда боло бардошта, бо поку бурида, пӯшт гӯшти он ҷойро бо дандонҳилол, дандонковак кофт ва одами риштадорро хеле азоб дода, ин амалиётро се бор такрор карда бошад ҳам, тавоноби риштаро ба даст дароварда натавонист ва ӯ гуфта буд, ки то фардо ҳамин вақт хуб пиёда гардад, дар ҷое ки ҳаракати ришта маълум шавад, равғани шам молида хуб молиш диҳад. Агар то фардо дар ягон ҷои дигар ришта ба рӯйтари бадан меобурад, ӯ онро кишта мегирад. Дар ҳолате ки нӯги ришта дар байни ангуштони дасти ростам буд ва дасти чап ба ҷойҳое, ки ҳаракати ришта маълум буд, равғани шам молида молиш дода, боз киштам ва гумон кардам, ки 1 сантиметри дигар баромад. Аммо баъд аз диққат карда диданам маълум шуд, ки дигар ришта аз бадан набаромада, ҳамон миқдори аввали кашидии ёфта дароз шуда будааст, чунки риштаи ба даст дароварда шуда аз аввалаш бориктар шуда буд. Аммо ман аз кашида гирифтани умедам наканда, амалиёти киширо худ давом додам. Дар ин вақт ба қадри 2 сантиметр ришта дар байни ангуштонам монда, дигараш канда ба даруни бадан даромада ғоиб шуд. Ҳамон замон ҳис кардам, ки чизи обаки сард ба даруни гӯшт паҳн шуда рафт. Баъд аз дақиқа сар то по даруни бадан оташ гирифт ва баъд аз 5 дақиқа дар тамоми рӯзи пӯсти бадан хориши сахте пайдо шуд. На донача, балки порачаҳое, ки паҳнияшон ба қадри рӯи нохуни ангуштон рост меомад, сар то пои баданам дамида баромаданд. Ранги ин чизҳои дамидагии сурхи баланд буда, хориданро талаб мекарданд. Ҳар чӣ қадар ки ман мехӯрдам, талаби хориш ҳамон қадар зиёдтар мешуд. Рафта рафта шиддати хориш ба дараҷа расид, ки нафсам ба дарун ғалтид ва сӯзиши дарунӣ ҳам шиддат карда, худро ба даруни танури пуротиши хоришангез ҳис мекардам. Озодона нафас кашидан тамоман барҳам хӯрд ва дар сари ҳар як дақиқа ё чанд сония фарёди ҷонкоҳе мекашидам, ки ба ҷои нафаскашӣ мегузашт. Дар он вақт фаҳмидам, ки чаро одамони риштадор диду дониста худро ба дасти ҳокими қассобона Бераҳм месупурдам ва ӯ дар натиҷаи тан ба тақдир дарондани онҳо дар аввали мавсими риштабарорӣ садҳо риштаи саломаткашидаашро гирифта, ба мехҳои дуконаш намоиш дода овехта мондааст. Охир фарёдҳои ҷонгудози маро Муллорозӣ ва муаззини мадраса шунида омада, ба пеши ман даромаданд. Ба сабаби тобистон будан дар мадраса кас кам монда буд ва онҳое ки ҳам ҳанӯз дар мадраса буданд, дар он вақт дар ҳуҷраҳои худ набуданд. Муллорозӣ хориши бадани маро дида, «Ин испарма аст», гуфт. Ин дамидагиҳои хоришдор дар вақти вайрон шудани хун пайдо мешавад. Вақте ки ришта гирад, яъне оби вай ба гӯшту хун омезад, сахттарин испарма медамад ва хориши он ҳам тоқатгудоз мешавад. Чораи аввалини дард нохӯрдан аст. Касе ки монда ту хӯрдан гирад, ба рӯзи ту меафтад. Чораи дуюм ва таскиндиҳандаи хориш равған молдан аст. Пас аз он Муллорозӣ муаззинон фармуд, ки равғани шамъи барои ман риштакишӣ тайёр кардаам ба баданам молида молиш диҳад. Дар вақти молиш бо гармии таби бадан равғанҳои шамъ об шуда, ба даруни пӯст рафтан гирифт ва бо ин амали хориш қадре таскин ёфта, нафаскашӣ осонтар шуд. Аммо сӯзиши дарунӣ ва баландии таб ба дараҷае расид, ки кому забонам хушкида ба ҳам мечаспиданд ва ташнагӣ чунон зиёд шуд, ки оби хоми сардро ба офтоба бардошта, аз нӯлаш менӯшидам ва тоқат надоштам, ки то ба пиёла рехтан интизор кашам. Муллорозӣ аз оби хомнӯшиам маро манъ кард. «Дар шиддати таб нӯшидани оби хом, хусусан оби ҳавзҳои Бухоро, мумкин аст, ки сабаби ҳалок шавад», гуфт ва муаззини мадраса фармуд, ки аз самовархона оби ҷӯш овард диҳад. Муллорозӣ баъд аз он ки аз пайи даво кардани испарма афтод, то ки вай тамоман барҳам хӯрда, бими дубора сарсуни хориши бадан бартараф шавад, барои муаззинон фармуд, ки аз аттори чанд мисқол гӯшти маҳзар, гули маҳзар ва аз бақолӣ як коса ҷурғот ё чакка биёрад. Баъд аз тайёр шудани ин чизҳо Муллорозӣ гули маҳзарро бо як коса ҷурғот омехта ҳамашро якбора ба ман хӯронд ва ба болои вай оби ҷӯш нӯшида истоданро фармуд. Баъд аз ин муолиҷа Муллорозӣ ва муаззин ба болои ман ду қабат кӯрпи серпахта пӯшонданд ва дар вақти омадани арақ шамол надоданро ба ман фармуда, баромада рафтанд. Баъд аз як соат хориш тамоман барҳам хӯрд ва дамидагиҳои испарма ҳам пасту кам шудан гирифт. Аммо баданам чунон арақ карда буд, ки гӯё ман дар об хобида бошам. Лекин ин об оби сард набуда, оби ҷӯшон буд. Бегоҳонӣ Муллорозӣ ва Мулло Сулаймон омада, баданамро аз арақ пок карда, хушконда, либос тоза пӯшонданд. Таби тоқатгузор ва ташнагии беандоза зиёд буд. Оби ҷӯш дар вақти нӯштан ҳалқро тар мекард, аммо ташнагиро намешикаст. Чойи кабуди талх тайёр карда доданд, ки аз оби ҷӯш беҳтар намуд. Шиддати дард ба дараҷае буд, ки гоҳ гоҳе аз ҳуш мерафтам. Хобҳо парешони аҷоибу ғариб медидам. Дар ҷойҳои пурхавф мерафтам, гоҳ дар дарёи хурӯшон, гоҳ дар миёни оташшӯълавари сӯзон. Барои халос кардани худ ҷандала намуда ҳаракат мекардам. Дар вақти шиддати ҳаракат ба ҳуш меомадам, ки дар ҷоям хобидам ва чӣ қадар боз хобидани худро аз ёрдигарон мепурсам. Ҳеҷ вақт нагузаштааст, ягон дақиқа чашм пӯшида кушодӣ. Аммо дар хона шояд сахт тарсида бошӣ, ки бисёр ҷасту кардӣ ва фарёд кардӣ, мегуфтанд. Дар он вақтҳо на ман ва на он касоне, ки ман мешинохтам, термометр ва санҷидани ҳарорати баданро намедонистем. Бинобар ин ман муайян карда гуфта наметавонам, ки дар он вақт дараҷаи ҳарорати бадани ман ба чанд расида буд. Аммо бо табҳои замонҳои шинос шуданам ба санҷиши ҳарорат қиёс карда гуфтам, ки дар он шабу рӯзи шум ҳарорати ман ба он дараҷа расида будааст, ки ба болотар аз он дараҷа зинда мондани бемори табдор мумкин нест. Он шаб дарозтар аз сол буд. Дар ҳамон шаби тоби сӯзон гузашт. Баъд аз рӯз сафед шудан чашми маро ба дидани хоби парешон гармӣ будааст. Чашм кушода дидам, ки офтоб баромадааст. Аз ҷое, ки дар он ҷо ришта нӯк дода буд, монанди он ки бо кор зада бошанд, дард мекунад. Шоҳид дидам, ки зонуи чопам аз боло то нимаи рон, аз поён то нимаи соқи пой варами сурхи сӯзоне пайдо кардааст. Ҳанӯз бадан ва дарунам аз шиддати ҳарорат месӯхтанд, аммо беҳушӣ монанди дишаба бисёр рӯй намедод. Мулло Сулаймони муаззин аз сартарошхонаи риштакаш марҳам оварда, ба ҷои варами пой молда, аз рӯи он латта ва як порча пахтаи сафедро гузошта баст. Баъд аз соати озори кордхалонӣ ба луқлуқи гӯшткӯбӣ бадал ёфт, гӯё ки зоён ба рӯи гӯшткӯбак гирифта, ба чандин корди ош аз чанд ҷой баробар мекӯфтанд. Марҳам дар ҳар шабу рӯз як бор тоза карда мешуд. Дар рӯзи 11-ум рӯи пӯсти ҷои ришта зардӣ пайдо кард. Гуфтанд, ки пухта аст. Агар ба кафидани худ ба худи ҷароҳат интизор шуда шавад, бисёр вақт мегузарад ва зиёда азоб мекашад. Беҳтар аст, ки ҷарроҳ оварда нештар занем. Ман қабул кардам. Ҳамон сартарошеро, ки марҳам дода буд, оварданд. Ӯ ду ҷои омозкардаи пойро нештар зада шикофт. Дар муддати 11 рӯзи гузашта ман ғайр аз оби тарбуз чизе нахӯрда будам. Аз рӯзи кафондани ҷароҳат хӯрокворӣ сар шуд. Аввал нонро дар чой тар карда хӯрдам, баъд дигар чизҳоро ҳам хӯрдан гирифтам. Ҳарорат хеле паст шуда, қариб ба эътидол расида буд. Ҷароҳат камтар озор медод ва варамҳои болои поёни ҷароҳат фуромад, аммо аз ҷой ҷунбида наметавонистам. Аз рӯзи гирифтани ришта сар карда ман барҷомонда шудам ва ҳанӯз барҷомонда будам. Дар 10 рӯзи дигар ҷароҳат тамоман тоза шуд, аммо ҳанӯз пӯст надавида буд ва ман имкон ёфтам, ки баъд аз 31 рӯзи барҷомонда шуду хобидан ба асо такя карда, берун дарун баромада тавонам ва баъд аз 10 рӯзи дигар ба асо такя карда, лангон лангон Ба кӯча баромадам, чунки дар он вақт ҷароҳат тамоман ба ҳам омада, пӯст давонда бошад ҳам, ҳанӯз пои чапам қуввати озодона ҳаракат кардан набуд. Ҳанӯз парчаи доғи он ҷароҳат бар рӯи айнаки пои чапам намоён аст. Соли дигар дар пои аз пои ростам ришта баромад. Ман дар бадани худ пайдо шудани риштаро дар вақте ки вай дар сари синаам буд, ҳис кардам, аммо хеле дар мағзи гӯшт ва дар байни устухонҳо буд, ки дар молиш додани пӯсти бадан ба даст маълум намешуд, лекин ҷунбиш ва ҳаракаташро пай мебурдам. Ин ришта бе он ки барои сари гӯшт бояд, то рон фуромад ва дар он ҷо ба мағзи мушакҳои рон тамоман ғоиб шуда рафт. Дигар ҳаракаташро ҳам ҳис намекардам. Баъд аз чанд рӯзи дигар дар гирдогирди айнаки зону намоён гардид ва ба зудӣ дар як рӯзи дигар сари он ба рӯи соқи пой фуромада, аз он ҷо нӯк дод. Ин дафъа ман бо таҷрибаи порсола вазифаи риштакорӣ ба гардани худ нагирифта, ба пеши устоҳакими риштакаш рафтам. Ӯ гуфт: «Дар вақташ омадед». Гӯё маро ба пушт ба замин дар суфача ба ёда хобидан амр намуд, чунки ришта дар тарафи пеши зону ва соқ буд. Аммо ман 11-ро қабул накардам. Поямро ёзда менишинам, ҳар коре ки мекардошед, кардан гиред, гуфтам. «Метарсед», гуфт. «Ман наметарсам», гуфтам. Мақсади ман аз ин якрагӣ ва лофзанӣ амалиёти риштакаширо аз наздик дидан, дар бадани худ дида, таҷриба омӯхтан буд. Албатта, озор хоҳ дароз кашида, хоҳ хобам, хоҳ нишинам, баробар буд. Ман поямро ёзонда нишастам. Усто кор сар кард. Аз паҳлӯи берунии айнаки пои рост ҷойро буридан хост. Ман аз ӯ: «Чаро аз ин ҷои нӯкдодии ришта, рӯи соқи поям набурда, ин ҷои баданамро буридан мехоҳед?» гуфта пурсидам. Дар рӯи соқи пой чоряки ришта ҳам нарафтааст. Қисми бисёри вай дар атрофи айнаки зону пешта хобидааст. Агар аз ҷои нӯкдодааш киштан хоҳам, ба қадри як ангушт ҳам намебурад, чунки думболаш дар ин ҷо банд аст. Усто ҳунармандӣ ҳунарнамоӣ карда, илова намуд: «Устоҳои нодон ё риштадорҳои камтаҷриба дар куҷо банд будани думболи риштаро ба назар нагирифта, вайро аз ҷои нӯкдодааш ба осонӣ кашида гирифтан хоста, доначаро канда, нӯкашро ба даст дароварда, ба қадри қувватшон мекушанд. Ришта мекунанду риштадор дар 2-се моҳ азоб мекушад». Ман, ки бо таҷрибаи порсоли онҳоро аз сар гузаронда будам, дар дили худ гуфтаҳои усторо тасдиқ кардам. Дигар ба кори вай таходул накарда, ба ӯ таслим шуда нишастам. Усто аз ҷои мазкур, аз паҳлӯи берунии айнаки зону, ҷойро ба чуст так бардошта бурид, ришта нанамуд. Дубора бурид, ришта намудор гардид. Усто дандон хилоро гирифта, аз тиги ришта бо мағзи гӯшт қалонда боло бардошт. Азоб ҷонгудоз буд, аммо ман шарм доштам, ки ба назди усто, пеши тамошобинони бедард, ки дари дуконро иҳота карда истода буданд, фарёду фиғон барорам ва гиря кунам. Ночор дандон ба дандон монда сабр кардам. Усто ҳалқаи ба дандонхило дармондашударо берун бароварда, риштаро ба дасти худ гирифта, аввал қисми ба тарафи соқи пой дарозшурафтаи вайро кашид ва ба осонӣ тамоман баромад. Аммо ӯ ҳарчанд кӯшиш карда кашид ва равғани шам молида молӣ шуд, аз қисми ба тарафи айнаки пои пешнаи он чизе набаромад. «Зӯри беҳуда миён мешиканад», гуфтанд. «Кандани ришта аз шикастани миён ҳам бадтар аст». Гӯён устод дасташро ёзонда, аз рӯи дафчаи дукон қайчии мӯйлабгирро ба даст гирифт. Ӯ аз тарафи ба бадан банд шуда истодаи ришта ба қадри ним ангушташро дар байни ангуштони дасти худ маҳкам дошта истода, боқимондаашро ба он қайчӣ бурида партофт. Усто қисми дар байни ангуштони худ нигоҳ дошта истодаи риштаро бо паҳлӯи пахта пок карда, оби сафедашро покиза кашида гирифт. Ҷои бурдаашро бо абрешими сафеди сахт баста сар дод. Ришта дарҳол ба дарун рафт. Ман аз ин ҳол, мабодо азоби порсолон надиҳад гӯям, ба дили худ бисёр тарсам. Усто ин тарси маро пай бурда, гуфт: «Натарсед», гуфт. «Риштаи кандаю бурдашуда бо даруни бадан рафта, вақте хафнок аст, ки обаш ба гӯшту хун паҳн мешавад. Оби ҷои бурдашударо покиза гирифта гирифтам ва аз ҷои басташуда оби ришта берун заида наметавонад». Ӯ ба рӯи пӯсти айнакии пой ва атрофи он равғани шамро молид ва чуқурчии баданро ба сӯхта пур кардан бо луқтаҳои сафеде, ки бо худ бурда будам, баст. Усто тавсия кард, ки то фардо чанд бор равғани шам молида пиёда гардам, гардиш кунам ва фардо дар ин вақт ба пеши оям. Ман ба ӯ як танга музд додам, нагирифт. «Агар фардо риштаро тамоман кишида гирифтаонам, баъд аз он нарзи шуморо мегирам. Агар ришта, худо накарда, наборад, шумо бисёр азоб мекашед. Азоб доду музд гирифтан айб ва ноинсофии гузарост». Тавсияи устодро ба амал оварда, рӯзи дигар дар вақти муайянкардашуда пешаш омадам. Риштаро аз тарафи паҳлӯи даруни айнаки зону ҷойеро бурида, ҳалқаи риштаро ба даст дароварда кашид. Ҳарчанд азоб тоқатнопазир, аз дирӯза сахттар буд. Ришта тамоман баромад ва ман аз азоби риштагарӣ халос шудам. Дар солҳои оянда ҳам ҳар сол 2-се бор ришта бароварда, гоҳе кашонда, гоҳе худ кашида гирифта, гоҳе бинобар бад будани ҷои баромадаш ба кашондан ё кашида гирифтан муваффақ нашуда, 1-2 моҳ бистарӣ гарда. Азоби як дарди бедавои даври амириро чандин сол кашидам. Охир сабаби пайдо шудани ин дардро фаҳмида, ба дафъи он сабаб кӯшида, худро аз он бало раҳонидам. Сабаб ва тарзи пайдо шудани ришта ва илоҷе, ки ҳукумати амир ба муқобили он дида буд. Он азобу уқубате ба сари худам аз ришта омада дар боби боло тасвир ёфт. Ҳар сол камаш ба сари нимаи аҳолии шаҳри Бухоро ва истиқоматкунандагони он ҷо меомад. Албатта, сабаби ин гуна дарди умумиро ҳар кас кофтуков ва ҷустуҷӯ мекард. Одамоне, ки андаке ҳуш дар сар доштанд, сабаби инро дар оби ҳавзҳои шаҳр медонистанд. Дар ҳақиқат, оби ҳавзҳои Бухоро, хусусан дар айёми баҳорон, ки ҳамаи табиат бо ҳаракат меомад, пур аз киҷа мешуд. Киҷаи оби ҳавзҳои Бухоро иборат аз кимчаҳои сурхчаранги ҳавзчаранг буд. Гоҳо кимчаҳои ростбадани дарозрӯя ҳам ба назар менамуд. Бинобар ин, баъзе одамҳо ин обҳоро аз дока гузаронда, софкорӣ карда, баъд аз он кор мефармуданд. Лекин бо ҳамаи ин гуна одамҳо ришта мебаранд. Касоне, ки ба тақдир сахт ақида доштанд, аз ин ҳолат фоида буда мегуфтанд: аз об пайдо шудани ришта гапи тамом бекор аст. Мо обро софкорӣ кардем, нӯшта, бо вуҷуди ришта баровардем. Пас маълум мешавад, ки агар Худо ба касе аз ришта азоб киштанро тақдим карда бошад, ба ин дарди бедаво гирифтор мешавад ва агар не, не. Тақдирчиён ба даъвои худ ба тарзи зерин низ далел меоварданд. Дар як хонадон, мегуфтанд онҳо, баъзе касҳо ришта мебароранд, баъзе дигарҳо не. Инчунин, аъзои оилаи баъзе хонадон ҳамагӣ ришта мебаранд ва дар хонадони дигар ягон кас ҳам ин дардро намебинад ва намедонад. Тақдирчиён боз ҳам пештара рафта мегуфтанд: фалонӣ тобистони гузашта бо вуҷуди ҳамеша дар саҳро буданаш ва ягон бор ҳам оби ҳавзи Бухороро нанӯшида, 2 моҳ азоби риштаро кашид ва билакс, фалон саҳроӣ, ки тамоми тобистонро дар шаҳр гузаронд ва ҳамеша аз ҳамин ҳавзҳо об нӯшид, ягонта ҳам ришта набаровард. Ҳатто аз ин ақидаи мардуми соддадил баъзе касони фиребгари берунӣ фоида бурда, як сол кисаи худро бо тангаҳои муфт пур карданд. Зота, мардуми Бухоро, ки аз бемориҳои гуногун бисёр азоб кашида ва аз табибон ва дуохонони худи бухороӣ фоида намедиданд, ба атрофи касе, ки аз берун, аз ҷойҳои дурдаст ва мамлакатҳои берун омада, худро табиб ё дуохон эълон кунад, зуд ғун шуданд. Бинобар ин, аз савдогарони чойфурӯш ва нилфурӯши Пешовур баъзешон худро табиб ва баъзеашон дигаршон худро дуохон менамуда, ба ин роҳ ҳам меҳнаткашони бесаводи Бухороро тороз мекарданд. Як тобистон, дар вақте ки қариб ҳамаи аҳолии Бухоро гирифтори бемории ришта буд, яке аз ҳамин гуна савдогарони чойфурӯши Бухоро худро дуохони риштахон эълон кард. Бошгоҳи он савдогар дар сарои Сайфиддин буд, ки дар тарафи ҷанубии лаби ҳавзи Девонабегӣ, дар ҷануби кӯчаи калон бино ёфта буд. Одамони риштадор саҳару барвақт, пеш аз он ки дари сарой кушода шавад, дар пеши дарвозаи он ғун шуда, кӯчаи калонро пур мекарданд, то ки дар навбати аввал ва ҳеҷ набошад, пештар ба пеши дуохон даромада, риштаи худро хононанд. Чун дуохон овози бисёр пайдо кард, аҳсан зиёд фоидаи муфт ба даст даровард. Дар роҳи Рашид низ як савдогари нилфурӯш пешовурӣ дукони риштахонӣ кушод. Харидорони дукони вай аз харидорони дуохони нахустин кам нашуд. Одамони ҳангоматалаби бериштаам ба пеши он риштахона рафта, тартиби дуохонии онҳоро дида ё надида, ба тарзҳои гуногун нақл намуда, сабаби гармии бозори онҳо мегарданд. Ин ҳангоматалабони бекор муболиғаро ба ҷое расонданд, ки яке аз онҳо мегуфт: «Ман бо чашми худ дидам, ки дуохон дуо хонда, барои пӯсти ҷои риштаноки одами риштадор куф суф мекард. Ришта монанди кирми лойхӯрӣ, ки аз лой бароянда, сарашро боло карда, аз таги пӯсти бадан мебаромад ва дуохон риштаи аз бадан баромадаро пеш-пеш бурида, ба коғазе мепартофт. Вақте ки тамоми ришта бо зӯрии дуо бароварда бурида шуд, риштаҳои буридашударо ба коғаз печонда, ба дасти решадор медод ва назди дуои худро ба ҳамин тариқа ҳалол карда мегирифт». Ман, ки табиатан кунҷков ва шаккок буда, ин гуна корҳои аз одат берунро то ба чашми худ набинам, бовар намекардам. Рӯзе дар қатори риштадорон, бо вуҷуди он ки дар он вақт ришта надоштам, ба сарои Сайфиддин, ба пеши дуохони нахустин рафтам. Дар навбат ман дар маротибаи чорум будам. Дастёри дуохон беморонро чорнафарӣ ба ҳуҷум медорад. Ман бо се нафари дар пеши худам истода, нафари чорумшто ба пеши савдогар риштахон даромадам. Ӯ дар миёнҷои ҳуҷра барои қолинчаи чорзону менишаст. Дар пеши ӯ дар як табақи тунукии калони сирдор, ки дар Бухоро қарабоӣ менамуданд, ба хати чор завола хамир, лои сақич, лои часпе, ки аз хоки сурх тайёр карда шуда буд. Дуохон одами риштадори дар пеш истодаро ба пеши худ хонда фармуд, ки ҷои риштаноки баданашро кушода, ба ӯ нишон дода, дароз кишта бихобад. Риштадор ин фармонро ба амал овард. Риштаи ӯ дар рони пояш буд. Дуохон аз лой як лондаро канда, дар ду кафи дасти худ молиш дода, монанди пилта тофта, дарозии лӯлашак кард ва онро барои пӯсти ҷои аломати ришта маълумшудаи бадани бедор гузошт ва корди кунди тезаҳак монандро ба даст гирифта, ба дуохондан даромад. Забони дуои ӯ на арабӣ буд, на тоҷикӣ. Шояд забони урду, ягон забони дигари ҳиндустон бошад, ки дар байни ҷумлаҳояш гоҳ-гоҳ баъзе суханони ба тоҷикӣ монанд ҳам шунида мешуд. Дуохон дар ҳар ду банди даст дуои хондаистодааш аз хондани бостода барои бадан як куф ва суф мекард ва ба кордаш аз лои пилтамонанди тофташуда андакеаш бурда, барои коғаз мениёд ва боз дуо хонданро давом мекард. Дуохон ба ҳамин тариқа дуо хонда, лойро тамоман бурда ба рӯи коғаз партофт. Беморро ба хеста нишастан фармуд ва бемор ки хеста нишаст, лойҳо бурдашударо ба он коғаз печонда ба дасти ӯ дод гуфт ва гуфт: «Инро аз шаҳр бароварда, дар ягон ҷои калони пуроб партоед, ки нест шуда равад». Ва бо оҳанги таъкид илова кард: «Эҳтиёт кунед, ки ягон гард ҳам аз ин лой дар шаҳр ва дар байни мардум наафтад, зеро бо зӯри дуо тухми ришта аз баданатон баромада ба ин лой омехтааст. Агар дар байни мардум афтад, аҷаб не, ки ба ягон мусулмони дигар ба ин дард гирифтор шавад». Бемор коғазпечро гирифта, дар кисаи худ ниҳод ва аз он ҷо тангаҳои сафедро бароварда ба дуохон дод. Дуохон пулро ба даст нагирифта, рӯмолро, ки дар паҳлӯяш паҳн карда буд, нишон дод, ба он ҷо партофтанашро ишора кард. Бемор ин ишораро ба амал овард. Дар вақте ки ман дар он ҷо будам, дар рӯи рӯмол қариб 200 танга бари тунгаҳои нуқраи зарби Бухорои шариф паҳн шуда хобида буд. Ман дуо хондани риштадори дуюмро ҳам аз назар гузаронам, ки дуохон ба ин бемор низ ҳамин муомиларо кард ва ба риштадори якум карда буд. Ин бемор шояд аз бемории якум дорутар буд, ки садои ҷангоши тангаҳои барои партофтии ӯ аз аввалӣ баландтар ба гӯш расид ва бисёртар нарз додани ӯро ба беморон маълум кард. Чун навбат ба бемори сеюм расид, ба ман наздик омада буд. Ман худро монанди одами тангшуда ба назар вонамуд карда, пештоб хӯрда, аз ҳуҷра баромадам, рафтам. Вақте ки мавсими риштабарорӣ ба охир расид, ин беморӣ дар байни мардум камтар шудан гирифт ва ҳарду дуохони савдогари пешоворӣ якбора аз Бухоро гум шуданд. Онҳо, ки ба риштаҳои касе фоида нарасондани дуои худро аслан худтар медонистанд, шояд бо айби фиребгариашон аз ҳуҷуми мардуми аламдида ба худшон тарсида, кори тиҷоратии худро ғун дошта ё бо ҳампешагони худашон супурда, аз шаҳр ба дар рафта буданд. Дар 2-се соли охири айёми риштабарорӣ ман аз Петербург ба Москва олимони микробшиноси рус дар мавсими риштабарорӣ ба Бухоро пай дар пай омада, риштаҳои тозакашидашударо аз дасти сартарошони риштакашак гирифта бурда, дар лабораторияи худ таҳлил карда диданд. Ҳарчанд натиҷаи тадқиқоти он донишмандон ба аҳолии шаҳри Бухоро расман маълум карда нашуда бошад ҳам, бо воситаи касони мӯътамад ба ман маълум шуд, ки онҳо сабаби асосии риштаро дар оби ҳавзҳои Бухоро ёфтанд ва ин ҳам маълум шудааст, ки баъд аз софкорӣ карда аз дока гузарондан об ҳам тухмҳои ба назар нонамоёни ришта мемондааст. Чун ман ин натиҷаро бовар кардам, хостам ин фикрро ба он ҳодисаҳое, ки дар гирифтории ин дард аз дар гузарондам, татбиқ карда дида, он боварии худро мустаҳкам намоям ва ба он ақида амал намуда, аз ин дард тамоман халосӣ ёбам. Аз рӯи таҷрибаи худам ба ман маълум шуд, ки оби ҳавзҳои Бухоро дар вақтҳои сабаби баровардани ришта мешавад, агар мизоҷи одам қобили расандаи ин кирм бошад. Дар мизоҷи касе, ки ба муқобили тухмиҳои мубориза бурдан ба вай ғолиб метавонад, ба воя намерасад, мурда меравад ва он кас, ки ришта намебарорад. Сабаб мумкин аст, ки аз нӯшидани обҳои ҳавзи Бухоро баъзеҳо ришта мебарораданд, баъзеҳо дигаронро не. Инчунин оби зимистон ҳавзҳои Бухоро шояд дар сармо ва яхоб тухмҳои кирми ришта мурда мерафта бошанд, сабаби риштабарорӣ намешуд. Бинобар ин касоне, ки зимистон дар Бухоро истиқомат карда, аз об менӯшиданд, дар аввали баҳор аз шаҳр баромада рафта, тобистонро дар саҳро ё дар ягон шаҳри дигар мегузаронданд, ришта намебароварданд. Нӯшандагони оби тобистонии ҳавзҳои шаҳри Бухоро дар худи ҳамон тобистон ришта намебурданд, балки касе, ки оби тобистонии ҳавзҳои Бухороро нӯшад ва миҷозаш ба расидани тухми кирми ришта қобил бошад, дар тобистони оянда ришта мебарад. Дар он вақт хоҳ ӯ дар шаҳри Бухоро бошад, хоҳ дар саҳро, хоҳ дар шаҳрҳои дигар, аз ин дард халосӣ намеёфт. Аз рӯи таҷрибаи худам рафти пайдо шудан, расидан, баромадани ришта ба тарзи зерин буд. Касе, ки миҷозаш қобили расидани кирми ришта буд, дар тобистони оби ҳавзҳои шаҳри Бухороро нӯшад, дар соли оянда аз аввали баҳор, дар вақте ки ҳамин растаниҳо аз замин бароидан сар мекунанд, ришти кирми ришта низ ба ҳаракат меояд. Аз таҷрибаи худам ҳамин маълум шуд, ки аввал аз ин кирм дар қисми аз миён болои бадани одамӣ, бештар дар сина ва атрофи он ба ҳаракат меояд, аммо дар он вақт дар зери пӯст чизе ҳис карда намешавад, ки ба даст ва молиш маълум шавад. Ман, ки бисёр ришта баровардам ва ҳамеша амалиёти кирми онро аз зери назари диққат намегузарондам, пай мебурдам, ки чизе дар дарунтари мағзи гӯшт ҷунбида дорад ва аз боло ба поин бадан нигоҳ карда ҳаракат мекунад. Вақте ки кирм аз миён поёнтар мефурад, ҷунбиши он зиёдтар ва ҳаракаташ маълумтар мегардад, лекин бисёр кам рост меояд, ки аз зери ноф то расиданаш ба хаткашаки пой аз таги пӯст ба даст маълум шавад. Агар ин қисми бадан барои баромада нӯк диҳад, кашида гирифтанаш бисёр осон. Ҳатто худи одами риштадор ҳам беёрии риштакашак кашида гирифта метавонад. Аммо ришта бештарин вақт дар соҳаи бадан барои намебаромад ва аксар баъд аз гузаштанаш ба тарафи рон то расидан ба айнак ва хамгашти зону ҳаракати баробаррӯӣ ва нӯкдиҳӣ мекард. Дар ин соҳаи бадан бошад, буридани бадан ва кишта баровардани ришта бисёр хавфнок, душвор ва пуразоб буд. Агар ришта аз хамгашти зону тамоман гузашта, дар соқи пой то буҷоле ки ҳаракати бароӣ кунад, боз кор як дараҷа ба осонӣ ба анҷом мерасид, аммо ба худи буҷолеки пой ва атрофи он печ хӯрда, ҳаракати барои бароӣ кунад. Боз кор ба душворӣ меанҷомид. Дар ин ҷо ҳаминро бояд қайд кард, ки як ришта дар пои ростам баромад, аз зону, аз соқи пой ва аз буҷула гузашта ба кафи пой расид, аммо ба рӯй набаромад ва нонг надод. Пеши риштакаш рафта нишон додам. Ӯ баъд аз дастрас кард дида гуфт: «Дар ҷои чуқуртари мағзи гӯшт аст. Пӯсту гӯшти кафи пой бисёр сахт аст. Инҷоро бурда риштаро саломат кишта гирифтан мумкин нест. Акнун ба тақдир тан дода, сабр кардан лозим. Агар ба рӯйтар барояд ё нӯк диҳад, биёед, барои кишта гирифтан як кӯшише карда мебинам. Агар дар ҷои исташ амал кунад, гӯштро пӯсонда, ба худ пӯсида, фасод шуда мебарад. Дар он вақт як моҳ, 2 моҳ барҷомонда, хоб шуда азоб мекашад. Аммо чӣ кора?» Ин ҳодиса моҳҳои июл буд. То сар шудани сардиҳои сарди зимистон ришта ҷунбиш кард, ҳаракат намуд, аммо ба рӯй набаромад. Аммо аз саршудани сармо ором гирифт. Дар соли оянда аз аввали баҳор боз ба ҷунбиш ва ҳаракат даромад, аммо то тирамоҳ ба рӯй набаромад ва дар зимистон боз ором гирифт. Ба ҳамин тариқ то 10 сол ҳар тобистон ҳаракат ва ҷунбиши пурқувват мекард, аммо ба рӯй намебаромад ва нӯг намедод. Баъд аз он ҳаракат ва ҷунбидани он сол сол то сол камтар шудан гирифт, аммо дар вақти молиш ба даст маълум мешуд, ки ҳалқа зада хобидааст. Хулоса, то 15 сол пеш аз ин, яъне тахминан 40 сол, ҳар тобистон он ришта суст бошад ҳам ҷунбиш ва ҳаракат мекард ва баъд аз он тамоман ором гирифт. То 10 сол пеш аз ин ба даст маълум мешуд, баъд аз он тамоман номаълум шуда рафт. Шояд бе он ки кафида оби заҳролуди худро ба гӯшту хун омезад, мурда ва як ҷузъи гӯшти кафи пой шуда рафта бошад. Чун ман боварии қатъӣ ҳосил кардам, ки ришта аз нӯшидани оби ҳавзҳои Бухоро пайдо мешудааст, оби хомнӯширо тамоман тарк кардам ва аз ин дард тамоман халосӣ ёфтам. Ин ҳодиса дар соли 1903 буд. Дуруст аст, ки баъд аз 7 соли дигар, дар соли 1910, боз як дона ришта баровардам, аммо сониҳо бо иқрори як дӯстам маълум шуд, ки ӯ барои озмоиш як тобистон ба ман ду ё се бор оби хомро оби ҷӯшонда шуда гуфта нӯшондааст. Ӯ худ ришта намебаровард ва ақидаи вай пайдо шудани ришта аз оби ҳавзҳои Бухоро боварам надошт. Дар ин хусус ҳамеша ба ман мунозира мекард. Ӯ хостааст, ки ба ман оби хом нӯшонад ва ба ақидаи ӯ, албатта, ман ришта намебаровардам. Баъд аз он ин ҳодиса ба рӯи ман зада, маро дар мунозира мағлуб мекард, аммо бо як бори дигар азоб кишидани ман ҳам бошад, маҷбур шуд, ки аз ақидаи худ баргардад ва дар мунозира мағлуби ман шавад. Албатта, бояд донишмандони рус дар натиҷаи тадқиқоти илмии худ аз оби ҳавзҳои Бухоро пайдо шудани риштаро ба ҳукумати амир фаҳмонда, тоза нигоҳ доштани ҳавзҳоро ба ӯ тавсия карда бошанд. Лекин ҳукумати Бухоро на ин ки ба тоза нигоҳ доштани ҳавзҳо ҳеҷ кӯшиш накард, ҳатто бо воситаи одамони бонуфуз дар байни аҳолӣ ташвиқотҳо ҳам набуд, ки оби хомро нанӯшанд, то ки аз ин дарди беамон эмин бонанд. Ягона чорае, ки ҳукумати ба муқобили ришта медод, ин буд, ки ҳар сол дар мавсими шиддати риштабарорӣ аз хазина 1000 ё 2000 танга, 150, 300 сом тахсис карда мешуд, то ки ба талабаҳои қашшоқи мадрасаҳо, ки аз сарди ришта барҷомонда мешуданд, як тангаи, 1 сом 50 тинӣ тасдиқ карда диҳанд. Як одами хушбегӣ бо як нафар котиб бо маблағро бардошта мадраса ба мадраса мегаштанд. Муаззини мадраса ё ки ягон бошандаи мӯътабари он ҷо ҳар касеро, ки талабаи қашшоқе аз дарди ришта барҷо монда шуда гуфта нишон медоданд, 10 танга ба номи навишта дода мешуд. Он муаззин ё бошандаи мӯътабар ва он ки талабаи қашшоқи дар он ришта барҷо монда шуда ҳам дар навбати худ аз он 10 танга як тангаӣ ба одамони хушбекӣ, ба котиб, котибона, хизматона гӯён ҳашт танги боқимондаро дар байни худ тақсим мекарданд. Барои мисол, як воқеаро дар муддати 10-12 сол риштабарориам дар ман дар бораи тақсими пул ришта рӯй дод, нақл мекунам. Бори аввал ман дар оташи таби ришта сӯхта, гоҳ ҳушёр ва гоҳ беҳуш дар ҳуҷраи худ хобида будам. Муаззин Мулло Сулаймон ба пеши ман омада даромад ва дар дасти ӯ якчанд танга менамуд. Ӯ ба ман гуфт: «Ба мадраса риштапулӣ омад. Ғайр аз шумо дар ин ҷо риштадор ҳам набуд, ҳатто ягон талабаи дигар ҳам набуд. Дар вақти шудита ба пеши шумо даровардани одамони ҳукуматро муносиб надида, худро дар қатори талабагони қашшоқе аз дарди ришта барҷомонда ба рӯйхат гузаронда, 10 танга гирифтам. Аз ин маблағ ду тангаашро ба одамони ҳукумат додам. Аз ҳашт тангаи боқимонда чӣ қадарашро шумо хоҳед, ба шумо медиҳам ва боқиаш пеши ман мемонад». «Ҳамин пеши шумо монад, — гуфтам ман, — чунки шумо ба ман дар ин беморӣ бисёр ёрӣ додед ва ёрӣ дода истодед. Ман ки чизе надорам ба шумо хизмат ҳадя кунам, ҳеҷ гоҳ пуле аз ҳавои худтон ба даст дарода ба дасти шумо нахоҳам гирифт. Дигар ин ки ҳозир ман ба чизе эҳтиёҷ набудам, чунки дилам чизе наметалабад. Ҳаққи марҳамро Шарифҷонро ба тариқи қарз дода истодам, дода истодааст». Дилшаб Муллорӯзӣ аз чароғвориҳои масҷиди калон, ки одамон барои арвоҳои гузашташон даргир намонданд, шаш дона шам чинда омад, ки агар ман як сол дар беморӣ шита хобам ҳам барои молдани ҳамин шамҳо кифоя мекунад. Муаззин дар бораи зуд саломат ёфтанам дуо карда, хурсанд шуда рафт. Аммо сони Шарофҷон, зикраш дар қисми сеюми ёддоштҳо гузаштааст, ки гоҳ барои аҳволпурсӣ пеш омад, ба ман гуфт: Муаззин ғайр аз шумо боз се талаби ғоибро, талабагони қашшоқи аз дарди ришта барҷомоншударо гӯён ба рӯйхати ҳукумат гузаронда, барои чор нафар 40 танга гирифт. Одами ҳукумат ҳам ин хизматона ва котибона гирифтанд. Дар пеи тафтиш наафтода, гуфтаҳои муаззинро тасдиқ карданд. Дар солҳои дигар, ки ман дар даруни ҳуҷра аз дарди ҳуҷра азоб кашида мехобдам, мешунидам, ки ба болои тақсими пули ришта дар байни талабагони қашшоқи аз дарди ришта барҷомондашуда ва муаззину бошандагони мӯътабари мадраса ҷанҷолу харшаҳо мехест ва дигарро дашномҳо медоданд. Аммо маро касе ба ёд намеовард, ки фалонӣ аз дасти ришта азоб кашида хобидааст. Ин буд чораи ягонаи ҳукумати амири Бухоро ба муқобили дарди бедавои ришта. Аҳолии Бухоро аз дарди ришта баъд аз революсия Бухоро, вақте ки ҳавзҳо хушконда шуда, оби ношокӣ бо водопровод дода шуд, тамоман халос шуданд. Ҳоло ҷавонон чӣ будани риштаро ҳеҷ намедонанд ва пирони кӯҳансол монанди хоби парешони ҳавлангез гоҳу баён меоянд. Дар охири ин боб як воқеаи вобаста ба риштабароям, ки аз сар гузарондам, мехоҳам ёд кунам. Боре як ришта дар ноги поям нӯк дод. Устоҳаким барои бемор буданаш ба дуконаш намеомад. Ночор ман барои кашидани риштаам ба пеши сартароши ришта каши дигар рафтам. Ӯ баъди аз назар гузарондани ҷои ришта: «Барои кашида гирифтани ришта буридани бадан лозим нест. Устоҳаким беҳуда одамонро азоб дода гаштааст», гуфт ва илова: «Ман барои набудани кашида гирифтани ришта марҳаме ёфтам ва бо сабаби дусе бор молидани ришта худ ба худ аз бадан баронда меравад. Бе ёрии риштакаш худатон ҳам кашида гирифта метавонед». Усто баъд аз гуфтани суханҳо ба кори дуконаш машғул шуд. Оби мундии шулукдонро тоза кард, шохии ҳаҷомат, аз бадан хункаширо ба рӯмолчии бинипоккунии худ пок кард, аммо ба тарафи ман ва риштаи дигаам дигар нигоҳеам накард. Охир ман дилтанг шуда ба сухан баромадам: «Магар он марҳами озмудашударо ба ман намедиҳед?» «Додани вай мумкин нест, — гуфт усто, — чунки дар як шабу рӯз кӯҳна, ҳатто зарарнок мешавад. Аммо ҳар рӯз як бор молидани худам мумкин аст». Усто боз ба корҳои дуконаш, ки дар назди ман хеле беаҳамият буданд, машғул шуд. Ба ҷои риштаам марҳаме намолид. Боз ман сухан сар кардам: «Хуб, ин тавр бошад, худтон молед», гуфтам. «Ба чашм, — гуфт усто, — аммо нархаш қадри қимат аст». «Чанд пул меистад?» «Ба дигарон ҳар молишаш 2 танга меистад, аммо чунки муллобача мешавад, як танга гузашт кунед, ба ҳар молиш як танга мегирам». Ва ҳолон ки дар он вақт як танга я марҳам ба як риштадор дар як моҳ мерасид. Ман розӣ шудам. Усто ба қадри донаки зардолу марҳамеро ба соқи пои ман молида молиш дод ва як танга гирифта маро гусел кард. Намедонам, бо сабаби марҳам буд ё соз будани ҷояш, барҳол дар рӯзи сеюми марҳаммолӣ риштаро худ кашида гирифтам ва усто барои зудтар пур кардани ҷои холикаршуи ришта боз ду бор марҳам молида 2 тангаи дигар гирифт ва ман ҳамагӣ бо 5 танга харҷ кардан аз он ришта халос шудам. Дар худи ҳамон сол, дар вақте ки ман таҳияи саҳроравӣ доштам, дар рони поям ришта маълум шуд. Ман дар дили худ фикр кардам: дар саҳро на устои риштакаш аст, на марҳами ришта. Ҳарчанд ҳозир дар шаҳр ҳам монанди устоҳаким риштакоршони моҳир нест, аммо марҳаме аз таҷриба баромада ҳаст. Модом ки тайёрии марҳам дар як рӯз кӯҳна ва зарарнок шудааст, беҳтар аст, ки барои фоида бурдан аз он марҳам дар шаҳр монам. Аммо сонӣ ба хотирам расид, ки рӯйхати марҳамро аз усто гирифта, аҷзои хоми онро аз бозор харида ба саҳро бурдан мумкин аст ва дар вақти даркорӣ дар саҳро кам-кам пухта кор мефармоям. Барои ин кор дар вақти ҳозир, ки мавсими харбуза ва ангурпазӣ аст, дар шаҳр монда, бадани мондшудаашро аз захираи шири яксолаи худ маҳрум кардан дуруст нест. Пеши усто рафта, рӯйхати аҷзои марҳамашро пурсидам. Бо сад нозу нуз баъд аз 5 танга гирифтан рӯйхати марҳамашро дод, ки нусха бардошта гирифтам. Дар он рӯйхат тарзи таркиб ва пухтани вай ҳам нишон дода шуда буд. Баъд аз харидани аҷзои марҳам аз атторӣ, ки ҳамагӣ як танга қимат дошт, саҳро рафтам. Дар он ҷо дер накашида ришта ба ҳаракат омад. Ман ҳам марҳамро пухту молидан гирифтам. Дар вақти корфаҳмидани марҳам ҳис кардам, ки ғайр аз он марҳам аст, усто ба поям молида буд, чунки вай пӯсти поямро нарм мекард, ин бошад сӯзонда пӯстро сахт карда истодагӣ барин мешуд. Ҳарчи бошад, марҳаммолиро давом додам. Баъд аз чанд рӯз ришта нӯк дод, аммо ба кашидани атрояш намеҷунбид ва ба гӯшти бадан як шуда мондагӣ барин менамуд. Оқибат дар як вақте ки барои киштан сахттар ва асибона кӯшиш кардам, ришта канда, ман дар ҳолате афтодам, ки дар соли аввали риштабарорӣ афтода будам. Охир баъд аз 2 моҳ бистарӣ шуда хобидан имкон ёфтам, ки ба шаҳр бароям. Савияи маҳорати доктор ва табибони Бухорои амирӣ ва вафоти Мулло Ҳомиди Савтӣ. Чунон ки дар қисми сеюми ёддоштҳо дар боби вабо баён карда шудааст, дар Бухоро як беморхона буд, ки дар айни замон вазифаи амбулатория ҳам ҳамон муассиса адо мекард. Дараҷаи маҳорати тиббии доктори он ҷо дар айни замон ҳам сарврач ва ягона врачи он муассиса буд, низ дар асоси диду шунидоам дар қисми мазкур тафсил дода шуда буд. Ҳаминро қайд карда гузаштан дар кор аст, ки ҳукумати амир ва уламо аз тарси он ки мабодо ба пояи расму одатҳои динӣ ягон зарбе расад, дар Бухоро будани донишмандон ва докторҳои моҳирро намехостанд ва онҳоро қасдан роҳ намедоданд. Доктори ин беморхона бар ин докторҳои бесавод, ки аз нодонӣ обрӯи доктор ва докторро дар пеши назари мардум Мерехтанд. Аз як тараф, аз назари уламо хавфнок набошанд ҳам, аз тарафи дигар, ҳатто барои ташвиқоту кирдорҳои зиддиилмии онҳо баҳона ва дастак мешуданд. Бинобар ин, ин гуна докторҳои нодон баъзан дар Бухоро афтода мемонданд. Дар ин ҷо, дар хусуси он муолиҷаҳое, ки доктор худамро кардааст, мехоҳам мароати тиббии ӯро дар пеши хонандагон равшантар карда нишон диҳам. Чунон ки дар аввали ҳамин қисм ёд карда шуд, ман дар мадрасаи Ҳоҷизобит дар соли аввали бино ёфтанаш, яъне дар вақти наму тар будани деворҳояш, истиқомат кардам. Дар соли дуюми истиқоматам дар он ҷо маро озори пой пуршиддате пайдо шуд, ки ба душворӣ қадам мегузоштам. Азбаски ба олимон ва донишмандони рус боварӣ калон доштам, барои муолиҷа пеши табиб нарафта, пеши он доктор рафтам ва ба воситаи тарҷумон дарди худро ба ӯ фаҳмондам. Ӯ бе он ки поямро набзам ва ҳароратамро баданро бинад ё ки ба шушу дил гӯш дода ҳаракати онҳоро муайян кунад, он вақтҳо барои муолиҷа лузуми ин корҳо худам ҳам намедонистам, фелдшери худро, ки як одами бадмасти бадҷаъли қашқарӣ будааст, фармуд, ки то ба пойҳои ман ёд молад. Он фелдшер дар ҳамон вақт ҷароҳати касеро мебаст. Барои муайян намудани савияи ахлоқии он фелдшер ҳаминро нагуфта гузаштан дуруст нест, ки ӯ дар вақтҳои тоза кардан ва бастани ҷароҳати бемор, агар он бемор нолише кунад, дашномҳои қабеҳи кӯчагӣ ба забони туркӣ дода, ба пушти гардан ва шонааш якду мушт зада, ба ором истодан амр мефармуд. Фелдшер баъд аз фориғ шудан аз он бемор маро дӯғ зада фармуд, ки пойҳои озордорамро бараҳна карда, дар ҷои он бемор бар он тахтакути хуну чирколуд бихобам. Ман аз дашному шалоқи он бадмаст тарсида, ба хуни фасодолуда шуда либосҳоям нигоҳ накарда, ба ҷое, ки нишон дода буд, дароз кашидам. Фелдшер аз қатикашак то буҷулак ҳар ду поямро ёд молид. Ман аз ҷоям хестам, аз доктор ба воситаи тарҷумон пурсидам: «Ба кай оям?» «То бартараф шудани озор ҳар рӯз як бор омадан дар кор аст», гуфт доктор, трубки тамокушаашро аз даҳан накиста, ва ҷавоб дар воситаи тарҷумон. Ман 6 рӯз давом кардам. Ҳар рӯз муолиҷа ҳамон ёдмолӣ буд. Шояд ёд камоб ё зӯр бошад, ки дар ин осо поям пӯст партофтан гирифтанд. Бинобар ин, ҳаррӯза таъсири ёд аз рӯзи гузашта зӯртар, шиддат ва сӯзишаш зиёдтар мешуд. Дар ҷойҳои нармтари бадан, дар наздикиҳои қадкашак, ҷароҳат ҳам пайдо шуданд, аммо озори асосии пойҳоям монанди пештара ба зани сӯзиши аз ёд пайдо шуда давом мекард. Ночор ман пеши докторро тарк карда, пеши Мулло Қурбон ном табиб рафтам. Ӯ ба ман фармуд, ки аз лой ба шакли чароғҳои сиёҳи қадимӣ чилим месозам. Одатан ҷои равғану пилтадони чароғи сиёҳ номондан кушода меистод. Ман бояд ҳамон ҷо ин чилимро ба чой лой пӯшонда, дар нӯгаш ночиро шинонам. Табиб баъд аз таълим додани сохтани чилими як халтичи коғизро аз хасу хошоки кофта пур карда, ба ман дода, гуфт: «Бояд ҳар рӯз се бор як каф аз ин дору ба сархонии чилими лоя андохта, ба болояш ду чӯб оташи навшукуфтаи дарахти зардолуро гузошта, ба замин хобида, аз ноча дудашро ба замин фурӯ кашида, аз бинӣ барорӣ. Баъд аз 40 рӯз дарди ин по тамоман бартараф мешавад». Ман фармудаи табибро ба ҷо овардам, аммо баъд аз 40 рӯз на танҳо озори по бартараф нашуд, балки ба замин тангии нафас ва сурфаи шадид пайдо шуд ва зина баромада наметавонистам. Зоҳиран, дуди ғализи дору роҳи нафаскашӣ ва шушро монанди мӯрии дудкаш банд карда буд. Баъд аз он ба пеши як табиби дигари машҳури Бухоро, ки Ҳакимча лақаб дошт, рафтам. Ӯ Мулло Қурбони Кабибро ба нодонӣ айбдор карда, фармуд, ки тамокуи муқаррирро дар чилими кадукии оби муқаррарӣ кашидан мегирам. Дар як моҳ, 2 моҳ ва агар дер монад, дар 3 моҳ озор тамоман барҳам мехӯрад. Ман як сол чилимкашӣ кардам, аммо дарди по ба шиддати аввалаш давом мекардан гирифт. Дар ин миён ман аз мадрасаи Ҳоҷизоид ба мадрасаи Кӯкалдош кӯчидам. Дар он ҷо ҳам чилимкаширо давом додам. Баъд аз 6 моҳи дигар озори по бартараф шуд. Ман аввал инҳо аз таъсири тамоку медонистам, аммо сонинҳо аз докторҳо фаҳмидам, ки озори пойдарпой дар ман мадрасаи Ҳоҷизоид, балки нам ва тар будани бино пайдо шуда будааст. Баъд аз кӯчиданам ба мадрасаи Кӯкалтош ва бошгоҳи хушк худ ба худ барҳам хӯрда рафтааст. Дар вақтҳои шиддати риштабароям боз як бори дигар ба пеши ҳамон доктор рафта, ба ман рост омад. Ин воқеа баъд аз ба Бухоро омода рафтани экспедитсияи фаннии донишмандони Петербург ва Москва рӯй дод. Чун ба ман маълум шуд, ки донишмандони мазкур сабаби пайдо шудани риштаро муайян карданд, ман дар дили худ фикр кардам, ки шояд он донишмандон барои риштаи дар бадани одамӣ пайдо шуда давое ҳам ёфта, ба доктори беморхона таълимот дода рафта бошанд. Бинобар ин, вақте ки дар ронам аломати будани ришта маълум шуд, ба докторхона рафтам ва ба воситаи тарҷумон дарди худро ба доктор фаҳмондам. Доктор монанди пештар, бе он ки риштаи маро бинад, ба фелдшер худ фармуд, ки ба ронам ёд монад. Ман ба ришта дар вақти ҳанӯз дар дарни бадан будани он наф кардани ёдро медонистам. Бо вуҷуди ин, аз тарси дашноми шалоқи фелдшери бадмаст розӣ шудам, ки ёд монад, аммо дигар бор ба он ҷо нарафтам. Дар ҳамон вақтҳо дар шаҳри Бухоро як докторзан пайдо шуд, ки ӯро русҳо докторша ва тоҷикон духтуршоҳ мегуфтанд. Ӯ тахминан 50сола буд, аммо худро чунон оро дода, барои сурхуи сафедӣ молида мегашт, ки бинандагонро як зани 30-35сола гумон мекарданд. Ӯ дар гузари Гокшон хонаеро иҷора кита, аз нав ба тарзи европагӣ сохт. Аммо дар хонаи худ бемор қабул намекард. Ӯро бойҳо ва бойбачаҳо фойтун фиристода, бештарин шабҳо бурда худро муолиҷа мекарданд. Ҷӯракорвон ном касе буд, ки 10-12 фойтун ва панҷ-шаш аробаро соҳиб буда, бо воситаи одамон асбоби нақлияти худро кор мефармуд ва худ хоҷаин шуда мегашт. Як беморе ба духтуршоҳ худро муолиҷакунанда ҳамин Ҷӯракорвон буд. Чун дӯстии онҳо мустаҳкам шуд, духтуршоҳ ду аспи даванда харида, онҳоро ба зину абзори англисӣ ороста, дар сейсхонаи Ҷӯракорвон баст ва саисҳои корвон ба он аспҳо нигоҳубин мекарданд. Ҷӯракорвон ҳар рӯз соатҳои 3 то 4, кадоме соате ки духтуршоҳ таъин карда бошад, яке аз ин аспонро худ савор шуда, саисбачаро ба дигар савор карда, ба дари хонаи доктор меовард. Духтуршоҳ бо Ҷӯракорвон аз он ду асп савор шуда, ҳарду ба беруни шаҳр ба гардиш мерафтанд. Шабона, дар вақте ки соати ба духтуршоҳ фойтун фиристодани бойбачаҳо наздик мерасид, аз саҳро баргашта меомаданд. Рӯзҳои моҳи Рамазон буд. Ман бозор шабгардӣ ва дар бозии дӯстон рафта, дер омада будам. Хобам набуд. Баъд аз нӯк додани офтоб аз ҳуҷраи худ ба рӯи ҳавлии мадраса фуромадам, ки қадре гардиш кунам, шояд хобам ояд. Дар вақти гардиш чашмам ба пеши равоқи ҳуҷрае, ки дар вай Мулло Ҳомиди Савтии Ғиждувонӣ истиқомат дошт, афтод. Ба назарам, замини он ҷо хунолуд намуд. Дуруст дақиқа ин хун аз дари ҳуҷра, даруни равоқ то ба канори қисми якуми саҳнаи даруни масҷид рехта рафта буд. Дар қисми дуюми саҳни даруне, ки якум чуқур аст, дар масофаи 2 метри мураббаъ хуни соҳиби бахта лахта лахта меистод. Дари ҳуҷраи бошгоҳи Муллоҳомид кушода ва дар пардааш пӯшондагӣ буд. Ба он ҷо рафта, дарро тақ-тақ кардам. Садое ва ҷавобе нашунидам. Ночор берухсат дар парда кушод, ба даруни ҳуҷра даромадам. Пойгоҳи ҳуҷра ҳам хунолуд буд ва Муллоҳомид дар канори ҷойгоҳ ба девори ҳуҷра такя карда, чорзонӣ менишаст ва ду сӯрохи бинаш ба канор ва либоси ӯ хун мерехт ва чашмонаш чунон ки хобида бошанд, пӯшида буданд. Сулфа кардам, чашм кушод. Аҳвол пурсидам, гуфт: «Намедонам, чӣ шуд, вақти шаб буд, ки аз бинам хун омад. Ба канори тағории дастшӯӣ нишастам. Тағора ки об дошт, зуд ба хун пурпур шуд. Фаррошро ҷеғ задам. Тағора берун бурда, хунашро рехта оварда гузошт. Хуноӣ давом кард. Фаррош чандин бор аз сарам оби сард рехт. Омади хун таскин наёфт, кам нашуд. Баъд аз чанд бор тағора рехт, холӣ кардан, ба сарам об рехтан, фаррош рафт. Ман суст шуда, дар канори тағора ва пойгоҳ нишаста натавониста, ночор ба девор такя карда, интизори мурданро кашида нишастам. Ман яке аз либосҳои Муллоҳомидро пахта бароварда, ба сӯрохи бинияш ҷой кардам ва ба ӯ гуфтам: «Ман рафта аз доктор давои ки худашро меорам, то ки хуноӣ нигоҳ дошта шавад. Ҳамин ки омади хун боз истод, шумо зуд ба қувват меоед, натарсед». Ӯ дар ҳаққи ман дуо кард. Ман аз ҳуҷраи худ баромада, либос пӯшидам. Ман аз докторҳои беморхона умеде надоштам, зеро аз таҷрибаи гуногун одамони доктор боз, он вақтҳо бо доктор бовардоштагонро дар Бухоро докторбоз мегуфтанд, ва худам ман маълум шуда буд, ки ӯ ҷоҳили маҳз аст. Бинобар ин ягона умеди ман ба духтуршоҳ буд. Ман бисёрҳо шунида будам, медонистам, ки дар Самарқанд ва Тошканд доктор занони рус барои нигаҳдории ҳаёти касе, ки дар хавф монда шавад, ҳеҷ гуна диёро намедоранд. Ман дар дили худ гуфтам: модоме ки докторони мард барои ёрии дар хавф мондагиён ҳамин қадар фидокорӣ кунанд, духтуршоҳ, ки зан аст ва табиатан занон нисбат ба мардон нармдиланд, бояд ӯ бо дилхушӣ ба ин беморӣ ба мурдан расида ёрӣ расонад. Ман ба ҳамин ақида ба хонаи духтуршоҳ рафтам. Дарвозааш кушодагӣ буд. Ба роҳрав даромадам ва қубачии занги дари далезро хонаашро, ки бастагӣ буд, зер кардам. Баъд аз дақиқе духтуршоҳ аз хонаи дарунаш ба далез баромада, ба таги даромада, дарро нимкушо кард. Бо вуҷуди он ки дар гарм набудани ҳаво, дар аввали пагоҳ будани рӯз, дар дасти ӯ бодберки хитоӣ буд, ки худро беист бод медод. Ӯ тоҷикидон буд ва ба ман бо забони тоҷикӣ туту гӯён хитоб кард. Бо оги дурушти дағалон гуфт: «Чӣ мегӯӣ? Ту аз ман чӣ талаб дорӣ?» Ман аҳволи берунро ба тарзи кӯтоҳ нақл кардам. Аз ӯ пурсидам, ки оё давои хунро нигаҳдоронда нестад. Агар розӣ бошад, ман фойтун орам, ба сари бемор рафта, ӯро бинам. Духтуршоҳ ба ҳамон оҳанги дӯстонаи аввалинаш: «Ман ба ин корҳо беморҳо машғул намешавам ва фурсати машғулшавӣ ҳам надорам», гуфт ва дари даҳлезро сахт пӯшида, аз дарун калидро тофта қулф кард. Ман баргашта ва ҳанӯз ба дарвоза нарасида будам, ки дубора дари даҳлез нимкушо карда, аз дарун овоз будам: «Ба сабаби омада даромадани ту ба даҳлез дусе дона магас даромадааст. Ман бояд онҳо баровардани онҳо хеле заҳмат кашам. Ин аз фоидае, ки ту ба ман расондӣ». Ман дарвозаи авро кушода баромадам. Монанди соҳиби вай дарро тараққазон садо пӯшонда, ба кӯча фаромадам. Аммо маро на рӯи он набуд, ки ба пеши бемор даст хӯрам, зеро дар он сурат ӯ ба маъюсӣ афтода, аз ҷамъ буд, ки дар вақти муқаррар чанд соат пештар вафот кунад. Ба ҳамин андеша дар кӯча хеле рост додам. Дар ин миён фикре ба хотирам расид, ки дар пеши ҷоям афтодам. Дар ҳамон вақтҳо дар Бухоро табибе шӯҳрат пайдо карда буд, ки ӯро Мулло Муҳаммадамини ҳаким мегуфтанд. Падари одам аз савдогарони пичовурӣ ва модараш бухороӣ буда, дар Бухоро таваллуд ва нашъунамо ёфта буд. Ӯ дар вақти зиндагии падараш Чандин бор ба вай Ҳиндустон рафта, аз он ҷо 6 моҳ, як сол истода омада буд. Ӯ дар сафарҳои худ гӯё аз Ҳиндустон илми тибро омӯхта, ҳам усули табобати қадимӣ юнонӣ ва ҳам фарангиро ба даст оварда буд. Баъд аз вафоти падараш, ки аз вай сармояи калоне надон, ӯ дар Россия аттори Бухоро дуконе кушода, беморро ба хоҳиши онҳо нигоҳ карда, баъзеро бо усули юнонӣ, баъзеро бо усули фарангӣ табобат мекард. Азбаски номи давоҳоро бо алфавои лотинӣ навишта метавонист, мувофиқи созише, ки бо аптекаи шаҳри Бухоро дошт, рецептҳои ӯ дар он ҷо қабул меёфт. Аммо таҷрибаҳои гуногуни беморон нишон медод, ки ӯ ва усули табобати юнонро дуруст медонад, на фарангиро. Бо вуҷуди ин, барои аз давое гирифта беморро тасалли додан ба ҳавлӣ рафта, дарашро кофтам. Ӯ баромад ва ман воқеаи бемории Муллоҳомидро нақл кардам, аз ӯ даво пурсидам. Ӯ Муллоҳомидро хуб мешинохт, чунки дар зами илми дугонаи тиб шоиронро ҳам ба даст оварда буд. Ӯ ғазале гуфта ба Муллоҳомид дода буд, ки он ғазалро ёд карда, ба вай ҳавое баста дар маҷлисҳои шабнишинӣ хонад. Азбаски ӯ ғазали ӯ бемазза буд ва бо оҳанги музика ҳеҷ рост намеомад, Муллоҳомид ин хоҳишро имрӯз фардо гӯён, бе он ки вайро ранҷонад, дер монанда меомад. Ба ҳамин муносибат ба табиби шоиртарош фурсати муносибе ёфт шуд, ки аз бемории санъаткор фоида бурда, шеъри худро ба гӯши суруд шунавандагон расонад. Бинобар ин пурсиши ёрии маро хуш қабул карда: «Давои ин дардро дар Бухоро танҳо ман медонам. Шумо андак мунтазир шавед, ман ҳозир даворо тайёр карда мебарорам», — гуфт ва ба ҳавлии дарунаш даромада рафт. Табиб баъд аз чанд дақиқа дар як шишача тахминан 25 грамм равған, чӣ гуна равған будани он ман намедонам, ва ду нукчаи дар нӯкҳояшон пахта печондашударо гирифта баровард. Нӯкчаҳоро аз гӯгирди ҷойдорӣ ва аз чӯби бурс арча тайёр карда, ба нӯкҳояшон олтингӯгирд молида мешуд. Суфта тарошида, қисми дорудори чӯбчаҳоро бурда партофта шуда буданд. Табиб шишаи равғандор, нӯкчаҳои пахтаро ба ман дода гуфт: «Ҳар дуи нӯкчаҳоро ба ин равған тар карда даргонед ва ҳар кадомашро бо як даст гирифта, ҳар дуяшро баробар ба наздикии ду сӯрохи бинии бемор нигоҳ доред, дудаш ба димоғ равад. Ҳар вақт ки равғани нӯкча сӯхта тамом шавад, дубора дар равғани шиша тар карда гирифта даргонед. Ин корро то вақте давом диҳед, ки ҷараёни хуни бинӣ боз истад». Бисёр дер кашид, то сӯзонда тамом шудани равғани шиша боз меистад. Ман хостам ба дории табиб пул диҳам. Ӯ қабул накарда гуфт: «Ҳар вақт бемор саломат ёфта бархезад, пули дору аз худаш мегирам. Лекин ман барои дар маҷлисҳо сурудан ба ӯ як ғазали худро додам. Агар ба он ғазал ҳавои муносибе баста дар шабнишиниҳо сарояд, пули доруро намегирам. Ҳатто ба ӯ доруҳои бақувват орандаро ҳам бепул медиҳам, чунки ӯ албатта аз ин беморӣ дар натиҷаи зоя шудани хуни бисёр беқувват шуда хоҳад хест ва ба дору қуввати эҳтиёҷ пайдо хоҳад кард». Ман аз ҷониби бемор ба табиб ташаккур гуфта, аз пешаш баромада, давон давон ба мадраса расида, ба пеши бемор даромадам. Ӯ ҳанӯз дар девор такя карда менишаст ва омадани хун ҳам давом дошт, аммо азбаски сӯрохҳои бинияшро бо пахта банд карда рафтаам, хун аз давонаш меомад. Бемор ҳаракати маро пай бурда, чашм кушод. Ман рӯи бо ёфт шудани давои озмудашуда табрик намуда, кор сар кардам. Ман ки шаб ҳеҷ нахобида ва рӯз дар кӯчаҳо аз пайи доктор, табиб, даво давида гашта будам, баъд аз дусе бор равғани нӯкчаҳоро тоза карда сӯзондан, хоб ғалаба карда, онҳо аз дастам афтодан гирифтанд. Пас ночор корро хобонда, аз ҳуҷра баромада, фаррошро ёфта омада, кори нӯкчадориро ба ӯ супурда, худ ба ҳуҷра рафта хобидам. Тахминан баъд аз ягон соат аз хоб бедор шуда, зуд поён фуромада, ба ҳуҷраи бемор рафтам, ки аз вай хабар гирам. Ба пойгоҳи ҳуҷра даромадам, ки фаррош аз бемор дуртар дар рӯ ба рӯи нишастааст. Аз ӯ бо ишорат аҳволи бемор пурсам, ӯ бо овоз пас ҷавоб дод. Баъд аз ним соат нӯкчаҳоро сӯхтанам, хун боз истод ва хоб бемор ҳам буд. Ман ин корро хобонда, хабардор нишастам, ки агар одо боз хуна боз нӯкчасӯро сар кунам. Ман хурсанд шуда, барои ҳуҷра нишаста, ба бемор наздик шудам. Беморе ки аз сустӣ ҳамеша чашмонаш пӯшида менишаст, ҳоло чашмонаш кушода аст ва гӯё ба ман теғ кашида нигоҳ мекунад. Ӯ мурда буд, аммо бо вазъияти аввала ба девор такя карда монда буд. Истиқомати даруни куртагӣ. Баъд аз 4 сол дар мадрасаи Кӯкалтош дар яке аз беҳтарин ҳуҷраҳояш зиндагонӣ карданам, маро боз лозим омад, ки тамоман беҳуҷра монда монам. Абдухалил Махдум, ки шарикдарс ва соҳиби ҳуҷраи ман буд, падараш дар мудофиотҳои Бухоро қозӣ шуда мегашт. Ӯ аз қозигӣ маъзул шуда, чанд гоҳ бекор хобид. Баъд аз он ӯро дар як мадраса мударрис карданд, ки умедашро аз қозигӣ тамом кард. Вақфи мударрисии он мадраса дар харҷи рӯзгораш, ки оилааш бисёр калон буд, намерасид. Бинобар ин Абдухалил Махдум маҷбур шуд, ки ҳуҷраро фурӯхта, ба харҷи рӯзгор сарф намояд. Фурӯши ҳуҷра дар миёнаҳои зимистон воқеъ шуда буд. Дар он вақт аз ҳеҷ мадраса ҳуҷра ёфтан мумкин набуд, аммо соҳиби нави ҳуҷра маро маҷбур кард, ки дар ҳамон вақти сол ҳуҷраро холӣ карда, ба ӯ супурам. Сироҷ Махдум ном як талабаи ғиждувонӣ буд, ки дарсаш аз ман 2-3 сол болотар буда, дар мадрасаи Кӯкалтош дар ҳуҷраи яке аз дӯстонаш истиқомат дошт. Бошгоҳ аз ҳуҷраҳои рӯи саҳнӣ буда, дар ошёнаи якум ва бисёр танг ҳам буд. Он ҳуҷра миёнбаст дошт, яъне баландии ҳуҷра то ду тақсим шуда, дар миёни болору васеъ як пӯшиши дигар ба вуҷуд оварда буд. Қисми зеринии миёнбаст монанди тахтхона буда, дар он ҷо ҳезум, ангушт Хуми об, дегу оташдон, зарфҳои ошпазӣ ва ошхӯрӣ ва дигар колаҳо меистоданд. Қисми болоии истиқоматгоҳ буда, ба вай як зинаи чандпоғундагӣ баромада мешуд ва рӯшноиро ба як даричаи ба рӯи саҳни беруни масҷиди мадраса кушода мешудагӣ мегирифт. Як қисми бошгоҳ барои гузаштани кӯрпа, болиштҳо, пӯшокиҳо, хӯрокиҳо ва китобҳо махсус буда, қисми зердаричагиаш барои нишастан ва хобидан муайян карда мешуд. Сироҷ Махдум дар он ҳуҷра ба додараш, бо додари хоҳардомодаш се каса зиндагонӣ мекарданд. Тангии ҷои хоби ҳуҷра ба дараҷае буд, ки агар он се нафар ҷои хобашонро паҳлӯям карда, 11 ба по дароз карда хобанд, барои каси чорум ҷои нишастанам ёфта намешуд. Бо вуҷуди ин, Сироҷ Махдум тангии аҳволи маро дида, таклиф кард, ки чизҳоямро дар ҳуҷраи монам ва шабе ки яке аз додарони ё худаш набошад, дар он ҳуҷра бихобам ва агар ҳар сеяшон ҳам бошанд, ба ҳуҷраи яке аз шарикдарсон рафта шаб гузаронам. Чораи дигаре набуд. Ман ин таклифро қабул кардам. Порча, палос ва дигар чизҳои барзиёдро бурда, ба зери миёнбаст дар қатори ангушту ҳезум гузоштам. Кӯрпа, болин, пӯшока, китобҳоро дар қисми боло, дар қисми чизҳои соҳибхона ҳуҷра ва худ дар кӯчаҳо гаштан гирифтам. Азбаски онҳо аз дарсҳои мадраса дилсард шуда будам ва ба дарсхонаҳо фақат барои расмият мерафтам, барои ман китоббинӣ ва дарстайёркунӣ доим лозимӣ набуд. Вақти дарс ки наздик мешудид, ба ҳуҷраи Сироҷ Махдум рафта, китоби дарскориамро мегирифтам ва баъд аз ба даст бурдан боз ба ҷояш мегузоштам ва боз ба кӯча мебаромадам. Ҳамаи шиносоям тамоман беҳуҷра мондани маро шунида буданд. Бинобар ин, ҳар кадоми онҳо дар кӯча ба ман рост шуданд, баъд аз пурсӣ «Ҳуҷра ёфтед?» гуфта мепурсиданд. «Не». «Ҳоло истиқоматон дар куҷо?» «Дар даруни куртаам», мегуфтам. Аз ин ҷост, ки он вақтҳо дар байни дӯстон ва шиносоям таъбири истиқоматгоҳи даруни куртагӣ шӯҳрат ёфта буд. Ман он вақтҳо шабҳоро дар мадрасаи Ғозиён, дар ҳуҷраи Абдухалил Махдум, ки бинобар банд шудани меҳмонхонааш аз ҷониби падараш ҳамеша бо додараш дар ҳуҷра меистод, гоҳ дар мадрасаи Мулло Муҳаммадшариф, дар ҳуҷраи Мирзо Абдулвоҳид, гоҳ дар мадрасаи Турсунҷон, дар ҳуҷраи Омидхоҷии Меҳрӣ ё Мирзо Абдулқодири Байтал мегузарондам. Аммо агар базм меёфт шавад, ба базм рафта, ба вақти бозгаштан дар бошгоҳи яке аз базмгардони қадрдони ҳампешаам мемондам. Дар баҳорони ҳамон сол додарони Сироҷ Махдум ба саҳро рафтанд. Ҳуҷра танҳо ба ман ва соҳиби асосият Сироҷ Махдум монд. Аммо ба расидани моҳи май он ҳуҷра қобили истиқомат будани худро гум кард, чунки вай рӯ ба ҷануб буда, ҳам аз дари даромадаш ва ҳам аз даричааш офтоб медаромад. Дари даромадашро баста мондан мумкин буд, аммо агар даричааш баста шавад, ҳам дам медод, ҳам сиёҳу торик мешуд. Аз таъсири офтоб ва тафтоби беамони Бухоро деворҳояш мис бар ин тасфида то нимаҳои шаб нафаси касро мегардонд ва ба он ҷо даромада нишастан аз имкон берун буд. Бинобар ин, ман бештарини шабҳош базм меёфта мерафтам ё то нимаҳои шаб дар саҳн нишаста, баъд аз қадри серин шудани ҳавои ҳуҷра ба он даромада мехобидам. Сироҷ Махдум ҳам гармии шабро дар хонаи дӯстонаш ё бо ман дар базм, ё ки дар саҳни мадраса гузаронда, баъд аз ними шаб ба ҳуҷра медаромад. Дар яке аз ҳамин шабҳо, ки ман дар саҳни мадраса нишаста будам, Сироҷ Махдум базм меёфта омада таклиф кард, ки ҳамроҳ биравем. Дар Бухоро дар айёми тобистон, хусусан дар даруни шаҳр, тӯи базм кам мешуд. Ман қабул кардам. Ҳарду ба базмхона рафтем. Дар он ҷо доираву нақораву суйнай менавохтанд, аммо на сурудхон буд, на раққос, лекин ҳавли тоза иморат кардашудаи бисёр зебо буд. Пас маълум шуд, ки ин се бародарон аз бойҳои Бухоро ҳамон сол ҳавлиҳояшонро таъмири хеле аъло карданд. Зотан бойҳои Бухоро дар иморати ҳавлӣ пули бисёр сарф мекарданд, на барои он ки дар он ҷо осуда зиндагонӣ мекунанд, балки барои он ки хароҷоти калон ба гардан мегуфтанд, ки иморатҳояшонро ба мардум нишон дода, фахру ғурур кунанд. Воситаи хуби ба мардум нишон додани иморат ҳам тӯй ва базм буд. Бинобар ин, ҳар тӯй бой баъд аз иморати нави ҳавлиаш албатта баҳона ёфта, базму тӯй мекард. Ин се бародар, ки дар иморати ҳавлӣ маблағи калон сарф карданд ва диданд, ки агар тӯю базм кунанд, аҷаб нест ҳамаи сармояшон сарф шавад, ва ҳоло ки ба мардум нишон додани иморат ҳам зарур аст, вагарна он ҳама хароҷот бефоида меравад, барои онҳоро ба мардум нишон додан, фахр кардан роҳи осон ёфтанд. Ҳавлиро бо асбобу палос зинат дода, дусе ёру дӯстонашон даъват намуда, як доирадаст, як нақорчӣ ва як суннатчиро ҳам оварданд, ки дар ҳамин инҳо аз 10 танга зиёд харҷ намешавад, ва бо ҳамин созҳо садои базмро баланд карданд. Оммаи мардум бо шунидани овози доира ба он ҷо омада, ҳарчанд базм набошад ҳам, биноро аз назар гузаронда, хумори фахру ғурури хуҷингҳоро шикаста рафтанд. Сироҷ Махдум ана ҳамин базмро аз куҷо бошад шунида, маро ҳамроҳ буд ва мо зуд баргашта омадем ва ман дар тасвири ҳаёти ошонабам ва бинои базми бой шеъри зеринро навиштам. Шаби дӯшина, ки дар гӯшаи саҳнам он ҷо буд, сар пур аз ғулғулаву сина дар пур аз ғавғо буд, дар бари ман биншаст омада Махдуми Сироҷ, он буд, ки ҳар бадию некии ман ҳамроҳ буд. Гуфт: «Бархез, агар толиби базме биравем ба маконе, ки ҳама аҳли тараб он ҷо буд». Алғараз, ҳардуямон хеста ҷое рафтем, ки ҳама хона мусаффо, ҳама ҷо зебо буд. Вусъате дошт фазояш, ки чу саҳро хуррам, рифъате дошт бинояш, ки басе аъло буд. Ҷаннате буд бо таъмиру валекин беҳур, лек якчанд ғаву ҳар ивазу ҳуро буд. На зи хонанда нишоне, на зи раққос асаре, фақат овози наю сурнаю даф боло буд. Сад дусад устулу кат буд мураттаб он ҷо, ғайри асбоби тараб ҳар чӣ бувад пайдо. Гӯлаке чанд нишаста ҳама бар устулҳо, ин чуту базми наку, гуфтанд, даҳонашон во буд. Хуб ҷо буд, валекин зитараб холӣ буд. Базмаке буд хунук ё кӯраи сармо буд. Баъди як чойник аз чой ба Махдум гуфтам: «Ҳуҷраи танги ту 100 бор аз ин авло буд». Дар назари аввал хонандаи ин ёддошт ин шеъри ман монанди мавзӯи худашон хеле хунук менамояд, аммо агар дуруст диққат карда шавад, он гоҳ рӯҳ ва маънои ҷамъияти даври амирро ба хубӣ нишон медиҳад. Дар сурате ки ману монанди ман ҳазорҳо талабагон ва меҳнаткашони бесарпаноҳ дар истиқоматгоҳи даруни куртакӣ зиндагӣ мекарданд, бойҳо биноҳои сар ба фалак расидаи худро ба мардум ба тариқи ҷизҷизак нишон дода, аз ғурур ва ифтихорашон завқ мекарданд. Дар айёми тобистон бисёр такудав ҷустуҷӯ кардам, аммо ҳуҷраи муносибе барои истиқомати худ наёфтам. Дуруст аст, ки аз канортари шаҳр аз мадрасаи харобшуда ҳуҷра ёфтан мумкин буд, лекин ман дар он гуна ҷойҳо зиндагонӣ кардан намехостам, зеро ман чандин сол буд дар маркази шаҳр будам ва ба ин ҷойҳо одат карда будам. Акнун ба канори шаҳр рафтан ба назарам ба як ҷои бегона афтодагӣ барӣ менамуд. Дигар ин ки дар он вақт кори асосии илмию адабии ман мутолиа буд. Худ ки китобҳои короӣ надоштам, дастнависҳои қиматборо аз дӯстони худ ба орият барои истифодаи муваққатӣ мегирифтам. Дар канортари шаҳр ва мадрасаҳои харобтар он гуна китобҳоро дуздондан мумкин буд. Аз воқеаи дуздии мадрасаи Бадалбек, қисми сеюми ёддоштҳо, ибрат гирифта, дар ин роҳ ҳушёрона ва эҳтиёткорона қадам монданро лозим медонистам. Ана дар ҳамон сол, дар соли 1901, рубоии зеринро ба исми холи худ, беҳуҷраи худ навишта будам. Он рубоӣ ин аст: Дар мадраса ҳуҷраи қулай нест маро, дар майкада вачҳи нуқлу май нест маро, то кай гӯям, ки ину вай нест маро, билҷумла ба даҳр ҳеҷ шай нест маро. Моҳи сентябр расид. Додарони Сироҷ Махдум аз саҳро омаданд. Маро боз истиқоматгоҳи даруни куртакӣ сар шуд. Дар нимаҳои зимистон аз мадрасаи Домуллошер, ки дар гӯшаи шарқии шимолии мадрасаи Кӯкалтош воқеъ буд, ҳуҷра ёфт шуд. Аммо мадраса ҳам аз ҷиҳати дуздӣ эмин набуд. Бинобар ин либосҳои барзиёд ва китобҳои касонро дар ҳуҷраи ҳуҷра махсус гузашта, фақат парчапалосе бурда, ба он ҷо барои худ ҷои мутолиа ва хобгоҳе тайёр намудам. Кадом китобе ки дар мутолиа вай машғул бошам, он ҷо бурда мехондам ва шабона барои эҳтиёт дар зери сари худ гузошта мехобидам. Он ҳуҷра танг, заминаш аз замини кӯча, ки аз пушташ мегузашт, қариб 1 метр чуқур буд. Азбаски он кӯча монанди бисёр кӯчаҳои Бухорои амирӣ обгурез надошт, оби барфу борон дар вай ҷамъ шуда, ба ин ҳуҷра, ба ҳуҷраҳои ҳамқатори вай заҳида мегузашт. Бинобар ин замини он ҳуҷра пурнам буда, аз девори пушташ ҳам ба ҷои нам ҳам ба шакли чакраҳои арақи бадан об заҳида меистод. Дар истиқоматгоҳи он ҳуҷра ба ман сустие рӯй дод, ки аз хоб сар бардошта наметавонистам. Камкам иштиҳоям баста шуд, аломати беморӣ рӯй додан гирифт. Баъди ин буд, ки ҳуҷраро шабона холӣ гузошта, ба манзили дӯстон рафта хобида наметавонистам, чунки дар он сурат парча палосҳоямро дузданашон мумкин буд. Дар ин ҷо аз тарси дузд ва базмгардиам маҳрум монда, гӯшанишинӣ кардам. Як шаб дар пушти ҳамон ҳуҷра, дар ҳавлии яке аз шиносоям базм шуд. Ман, ки дар базмҳои бегона доира хабаршон меёфтам, бо вуҷуди даъвати махсуси соҳиби базм он ҷо нарафтам. Баъд аз як поси шаб соҳиби ҳавлӣ аз пушти ҳуҷра, ки равзани танге ба тарафи кӯча кушода мешуд, маро ҷеғ зада илтимос намуд, ки як сари қадам ба базми ӯ биравам. Ман рафтам. Тахминан як соат нишаста, зуд баргашта омадам, ки кайҳо қулфи ҳуҷраро тофта, саморчоамро бурданд. Шояд фурсат наёфта бошанд ё ки баъд зуд гаштани моро хабардор шуданд, ки ба парчапалос даст нарасонданд. Баъд аз ин ҳодиса ман дар сурати қатъӣ дар фикри табдили макон афтодам. Дар вақти такотави ҷустуҷӯ яке аз дӯстонам, ки ҳавлиянишин буд, болохонаи худро муваққатан ба ман дод. Ин болохона дар дохили ҳавлӣ набуда, дар пушташ буд, зеро он болохона ба ҳавлӣ дохил буда, ба худи вай аз пас кӯча пешбасте бо зина баромада мешуд. Ин болохона рӯшноиро аз ҳавлии масҷидчае мегирифт, ки рӯи ҳавлии он анбори кулолгарон ва ҷои таннури офтобаву кӯзаву хумчагузории онҳо буд. Ин ҷо ҳам аз хавфи дуздон эмин набуд, аммо хушк ва офтобрӯя буда, барои нигоҳдории тандурустӣ хеле мувофиқ буд. Ин манзил дар гӯшаи ғарбии шимолии мадрасаи Кӯкалтош воқеъ шуда, расман дар гузари поёстона дохил мебошад ҳам. Номи халқии ҳамон гӯша Такишӯр кулолгарӣ буд. Ин манзили навам як дараҷа боб бошад ҳам, ман дар он ҷо аз ду кор танг мемондам. Якум, яке аз инҳо ҳуҷуми мушон буд. Намедонам, дар наздикои болохона анбори ғаллаи ягон кас ё ягон чизи дӯстдоштаи мушон будааст, ки онҳо аз он ҷо бисёр шуданд ва як қисми онҳо дар миёни деворҳои он болохона, ки як тарафаш дусинҷа буд, хона монданд. Китобҳои ман, ки ҳамакӣ дар муқоваи маҳаллӣ буд, ҷузбандиҳояшон ба ширет буд, мушон ба задан ва хӯрдан сар карданд. Ман дидам, ки мушон китобҳоро нобуд хоҳанд кард. Дар ҳар чор панҷ китобро дар як рӯмол баста ва мехоҳе, ки ба наздикии шифти болохона зада буданд, овехта мондам. Инчун нонҳои қоқе, ки аз саҳро аз хонаи акам меомад, ба дасти онҳо эмин намемонданд. Ин ҷонварони берӯй, ки ваҳшиёни хонагӣ номида мешуданд, сазовор аст, дар рӯи хона дар пеши назарам давида гашта, китоб ва нони қоқ меҷустанд. Баъзе берӯйтариншон ба китобе, ки дар дастам буда, ба мутолиа машғул мешудам, чашм духта истода, гӯё мақсадшон ин буд, ки чашми маро хато карда, ба он китоб ҳуҷум оранд ва ширячашро бихӯранд. Чун баҳорон сар шуд, он мушон бача бароварда, ба гурӯҳи калоне расиданд ва бар рӯи хона очабача гурӯҳ гурӯҳ давида гашта, ҳама ҷоро бӯй гиронданд ва ҳам хонаро аз қобилияти истиқоматаш бароварданд. Кори дигаре, ки маро танг овард, валитарошии як мулло буд. Соҳиби хона як бародари аз худ калонсоле дошт, ки дар мадрасаи мударрис буда, даъвои кашфу каромот мекард ва ҳар рӯз пеши ман баромада, аз кашфу каромоти авлиёҳои гузашта нақлҳо карда, дар охир суханро ба болои худ оварда, чанд кашфу каромотҳои худро ба худ нисбат медод. Аввалҳо суханҳои ӯро мисли афсонаҳои хобовар гӯш мекардам ва дар аснои коиношудани хоб ғалаба карда, гоҳ пиранг мерафтам. Аммо рафта-рафта ин кор ба дилам бисёр зад. Дар ҳақиқат, ҳар рӯз соатҳо суханҳои беҳударо шунида нишастан ва аз мутолиаи китобҳои дилчасп маҳрум мондан дилгир ва тангкунанда аст. Бинобар ин ман боз дар паи ҳуҷраковӣ афтодам. Дар аснои ҳамин гуна ҳуҷраковӣ яке аз дӯстонам ба ман маслиҳат дод, ки ба номи олими Бухоро Ғиёс Махдум қасидае навишта, аз вай ҳуҷра пурсам, чунки ӯ дар мадрасаи Кӯкалтош ҳуҷрае дошт ва баъд аз ҷанҷоле, ки дар болои бошандаҳои он ҳуҷра маддоҳонзодии ғиждувонӣ баромад, дар натиҷа ӯро аз он ҳуҷра кӯчонда ба мадрасаи Мири Араб фиристод. Тафсилоташ дар ҳамин қисми ёддоштҳо дар боби кӯчидани ман ба мадрасаи Кӯкалтош зикр ёфтааст. То чанд сол, 4 сол, 5 сол боз он ҳуҷра холӣ ва дараш қулф истодаст. Ман, ки то он вақт ба касе қасидае навишта аз вай чизе напурсида будам, барои ин кор гарданам ёрӣ надод, аммо талаб ва далолати дӯстонам бисёр шуд. Охир ман мазмуне ёфтам, ки дар ташбиб даромадгоҳи қасида беҳуҷра буданамро мефаҳмонад ва қарор додам, ки қасидае нависам, аммо дар охири қасида қасидагӯёни касбӣ дар он ҷо талаби худро изҳор мекунанд, чизе нагӯям ва охири қасидаро дар қисми дуоии он аст, бо як дуои вобаста ба тарзи мунозираҳои мадраса тамом намоям. Ман дар дили худ гуфтам: худам, ки шогирди аълам мебошам, аҷаб нест, ки ба муносибати як қасида истиқомати гоҳи он ҳуҷраи бекор ва холишударо ба ман диҳад. Агар надиҳад ҳам, зарар надорад, зеро ман аз ӯ ҳуҷра талаб накардаам ва ки ба сабаби ин ё он рад кардани шудани он ба ман хорие оид шавад. Он қасида ин аст: Беҳуҷраву бекӯяму беҷомаву дастор, бенуқлу маю чангаму бемунису ғамхор. Пас чун бувад андар назари халқ маро қадр? Пас чун шавад он шӯхи ҷафокор маро ёр? Гирам агар ҳуҷра маро гашт муяссар, асбоби тараб нест, пас он ҳуҷра чӣ дар кор? Асбоби тараб дар ҳама тайёр маро гашт, аз ноз нахоҳад расад он дилбари айёр. Аз нозу ғурур ар гузарад, пой гузорад, дар ҳуҷраам ағёр бигӯянд, ки магзор. Бар гуфтаи ағёр ба гӯшаш надарояд, ояд ба дари мадраса безаҳмати ағёр. Хобонда ҳама гулгуни такрор бигӯянд, оё ба куҷо меравад ин давлати бедор? Алқисса, ки ояд, зи дари ҳуҷра дарояд, якбора зи по афтаму аз даст равад кор. Дар ман на хирад монанду, на ҳушу, на ором, на тоби рухаш дидану, на тоқати гуфтор. Аз ғамзаи пурфитнаи чашми ҳама нозаш тороҷ шавад дину дилу ҳуш ба як бор, барбод равад ҳарчи ки омӯхт аз илм дар хидмати устоди замон Ашраф Ахёр. Ба ҳамин тариқа ин қасида давом наёд, дар охир дар мавриди дуои анъанавӣ гуфта мешавад: Дар рӯи замин то асли баҳсу ҷадал ҳаст, бодо ки ту ҳал уқдаи ҳар маънии душвор. Ин қасидаро тамом кардам, аммо худ ба ҳузури аълам набурда, ба Иқбол ном хизматгоҳаш дода, ба ӯ расонданашро пурсидам. Лекин аз миён 6 моҳ гузашта бошад ҳам, ин қасида натиҷае надод ва ҳуҷраи аълам дар мадрасаи Кӯкартош холӣ ва дарбаста монд ва ман ҳам ҳамчунин беҳуҷра дар ба дар гаштам. Лекин аълам он қасидаро бар касе, ки аз шеър хабар дошт, фарқкунон хондааст ва шунавандагон пай бурданд, ки мақсади ман аз қасида талаби ҳуҷра аст ва баъзешон мақсади маро аз он ки шеър пай бурданд, ба аълам фаҳмонданд. Бо вуҷуди ӯ ин ба ӯ таъсире накардааст ва дар фикри додани ҳуҷра наафтодааст. Қасидаи дар матни аълам навишта шуда аз тарафи ӯ бенатиҷа гузошта шуда бошад ҳам, умуман бенатиҷа намонд. Яке аз шеършиносони ҳамон замон, ки дар яке аз вилоятҳои тобеи Бухоро қозӣ буд, ин қасидаро шунидааст ва ба ман бо хати махсус навишта нусхаи қасидаи мазкурро талаб карда гирифт. Баъд аз хондани он қасида дар фикри он афтодааст, ки аз ягон мадрасаи Бухоро ҳуҷра харида, истиқоматиашро ба ман диҳад. Дар ҳамон рӯзҳо воқеа рӯй додааст, ки он қозӣ ин фикри худро ба осонӣ амал овардааст. Дар ҳамон вилоят савдогаре будааст, ки дар мадрасаи Кӯкалтош ҳуҷрае доштааст ва дар кори тиҷоратиаш шикаст афтоду маҷбур шудааст, ки он ҳуҷраро бо нархи мардум баҳо карда диҳад. Аммо қарзхоҳ бевасиқаи қозихонагӣ ин корро қабул накардааст. Ҳарду барои васиқа кардан ба қозихона омаданд ва дар вақти мӯҳр кунондан ин васиқа қозӣ аз воқеа хабар дошта, аз қарзхоҳ пурсидааст, ки ба ҷои ҳуҷра пули нақд гирад. Қарзхоҳ ҳам, ки аз ҷиҳати пули нақд надоштани қарздор ночор гарда будааст, пурсиши қозиро хуш қабул кардааст ва ба ҷои ҳуҷра аз қозӣ пули нақд гирифтааст ва он ҳуҷра аз они қозӣ шудааст. Он қозӣ истиқоматгоҳи ҳуҷраро ба ман дод, ки 15 сол то дастгир шуданам аз тарафи одамони амир ман дар вай хотирҷамъона зиндагӣ кардам. Ва ҳоло ки дар ҳаққи он қозии шердӯст на пеш аз ман ба ҳуҷра омада доданаш, на баъд аз он матия нанавиштам. Ин ҳуҷра дар гӯши шимоли ғарбии мадрасаи Кӯкалтош буда, дар вай як доираи болопӯшида баромада мешавад. Дар он доира чор дар ҳуҷра буда, ҳуҷраи ман аз дасти рост дуюм, дар кӯчаи аз шимоли мадраса гузаранда, дарича тиреза ҳам дорад. Гирифтор шудан ба доми амир Абдулаҳад ва зуд халос шудан аз вай. Ҳайрат бисёр эҳтиёт мекард, ки дар доми амир наафтад, бинобар ин ба қадри имкон шоирии худро пинҳон медошт. Дар эҳтиёт кардани Ҳайрат аз шӯҳрат ва ба гурехтанаш аз афтодан ба доми амир аввалин бор ба ӯ саргузашти Шамсиддин Махдуми Шоҳин таъсир карда буд. Ӯ дар доми дарбор гирифтор шуда, дар хорию зорию тоқатнопазири афтода, оқибат касал шуда, дар вақт дар рикоби амир дар мусофират дар сафари Қарчӣ буданаш мурда буд. Шоҳин саргузашти пурфоҷиаи худро дар эҷодиёти гуногуни худ ва ҳатто дар ҳамон шеърҳое, ки ба номи амир ҳам гӯё дар матни ӯ навишта аз назари вай гузарондааст, низ бошӯрона акс кунанда ва инро ҷавононро метарсонад, ки аз доми амир гурезанд. Шоҳин махсусан ин мақсади худро дар Тӯҳфати дӯстон ном маснавии худ, ки ба тақлиди Бӯстони Саъдӣ таълиф кардааст, равшан баён намуда, пасояндагони худро, ҷавононро даъват мекард, ки аз доми амир гурезанд. Шоҳин дар як ҷои муқаддимаи он асари худ аввалин чигунагии аҳволи худро дар рикоби амир ба тариқи ибрат дар мисраҳои зерин баён мекунад, кӯтоҳ карда гирифта шуд: Ба раҳмат ситояндам андар ҳузур, ки дар чашми дониш чу ӯ нест нур. Вале мавриди кина чу душманам, бале, душмани марди нодон манам. Чаро дил ниҳам бар сафеҳи чунон, ки доно бува ҳамон асту нодон ҳамон? Надонад тафовут сафеҳ аз фақеҳ, кадом аз пунба чисон аз пеҳ. Фиғон зин ҳарифони кинаозмой, ба меҳ андароранд халқи зипой. Чу фарзанд аз онат ҳаме парваранд, ки чун гурба фарзанди худро мехӯранд. Шоир дар поёни шикоят аз дарбор ва баёни аҳволи худ ба ҷавонони пасояндаи худ хитоб намуда, сухани худро давом медиҳад: Маро бину барзан ба ибрат дуҳул, пасояндагонро рост пешина пул. Аз он рӯз зи гетӣ шикоят задам, зи гетӣ шикоят ба ғоят задам, ки дастур бошад ба рандагон, ба абнои гетӣ ситояндагон, ки ин шева доме бувад сайдгир, ки гар шер афтад бар ӯ, гӯ бимир. Дар ин дом оқил наафтад ба хост, чӯ афтад, маҷоли тапидан куҷост? Аз ин доми бедона дурӣ гузин, сари хештанро ҷои дона мабин. Ман бор дидам, ту фирӯз бош, зи аҳволи ман ибратомӯз бош. Албатта, шикояти Шоҳин аз дарбори шахсӣ аст. Ӯ ҷавононро ҳам аз дарбор барои муҳофизати шахсии онҳо метарсонд. Аммо шикоятҳои Аҳмади Дониш аз дарбори иҷтимоӣ буда, хонандаи худро аз амиру вазир барои золим ва тороҷгари халқ буданашон нафрат мекунад. Бинобар ин, агар Ҳайрат бо хондани асарҳои Шоҳин барои муҳофизати шахсии худ аз дарбор мегурехта бошад, баъд аз шиносо шуданам мон ба наводиру вақоеи Аҳмад Дониш аз дарбор гурехтани ӯ як мақсади иҷтимоӣ шуда монд. Барои аз дарбор маҳфуз мондани Ҳайрат шоирони дарбори ҳамон замон ҳам ёрӣ доданд. Дар он вақтҳо кӯҳансолтарини шоирони дарбори Мулло Шарифи Анбар, ки савияи шеъри ӯ аз саҳифаҳои 430-491 намунаи адабиёти тоҷик, чопи Москва, соли 1926 қайд ёфтааст, дигаре Мулло Дӯстмуҳаммади Нодири муфтии Бойсонӣ, ки ҳеҷ иқтидори шеърӣ надошт, китоби мазкур соли 497. Саҳифаи 497. Инҳо ҳеҷ гоҳ намехостанд, ки Ҳайрат бар як ҷавони пуриқтидор ба дарбор роҳ ёфта, мисли онҳоро барорад. Бинобар ин дар пеши амир ва дарбориён Ҳайратро нишон намедоданд ва хабар намедоданд, ки чунин истеъдоди ҷавоне ба майдон омадааст. Сониҳо ду шоири ҷавон муқарриби даргоҳ шуданд. Қобилияти шоирии онҳо нисбат ба он замон хеле дуруст буд, лекин ҳардуи онҳо аз хурдсолӣ худро боби дарбор месохтанд. Ҳардуи онҳо ҳам аз калонзодагони Бухоро буда, ҳамон замон устухонашон ба нону намаки ҷаноби олӣ сахт шуда буда ба дарбор наздик шудан мақсади табиии инҳо буд. Инҳо аввал лафзбозиҳо, муаммоҳо, қасидаҳои тамомтаърих, қасидаи аз ҳарфи бенуқта тамомшаванда, бар ин корҳое, ки дар замони пӯчи феодализм санъат ба шумор мерафт, ба даст дароварданд. Баъд аз он дар дарбори амири замон Абдулаҳад, ки фаҳшиёт ривоҷ ёфта буд, мувофиқ шуданро машқ карда, шеърҳои беодобонаро сар карданд. Хусусан яке аз инҳо, ки Неъматулло Махдум ном дошта, аввал Нокзук, баъд аз он Муҳтарам тахаллус кишта буд, ҳаҷ рафта, чанд гоҳе дар Арабистон истода, забони арабро аз худ карда омад. Ӯ дар матни амир Абдулаҳад мухаммасе тартиб дод, ки бандҳои аввалаш тамоман ба забони араб, баъзе мисраҳои бандҳои поинтараш низ ба забони араб буда. Қисми аввали мухаммас умуман ба ҳамди Худо, пайғамбар ва тавсифи чор ёр бахшида шудааст. Шоир бевосита аз ин муқаддимаи диндорона ба тасвири соқӣ мегузарад ва ӯ соқиро чунон тасвир мекунад, ки агар инсон ба дараҷаи одамият тамоман фуромада, ба мартабаи гову харӣ қарор нагирифта бошад, аз будани ин гуна соқӣ дар баҳс худ шарм медорад. Ба иборати дигар, ӯ камоли диндориро ба камоли фаҳшиёт овехта, ҳақиқатан боби дарбор шуда буд. Дӯсти наздики Муҳтарам, Идрисхоҷаи Роҷӣ, дар санъаткорӣ аз рафиқи худ монданӣ надошт. Ана ҳамин ду ҷавон дар вақтҳои ба камол расидани Ҳайрат ба дарбор мансуб гарданд. Инҳо ҳеҷ гоҳ тасаввур карда наметавонистанд, ки Ҳайрат ё ягон ҷавоне, ки қобилияти шоирӣ дорад, аз дарбор дурӣ мегузарад. Бинобар ин метарсиданд, ки мабодо Ҳайрат ба дарбор роҳ ёбад ва бозори онҳо касод шавад, чунки онҳо қобилияти фавқулодаи Ҳайратро медонистанд. Ба ин сабаб онҳо ҳам кӯшиш мекарданд, ки ном ва шӯҳрати Ҳайрат дар дарбор шунида нашавад, то ки амири булҳавас ӯро ба ин ҷо кишта, ба муқобили онҳо рақиби даҳшатноке нагузорад. Ин душмани онҳо ба Ҳайрат, ки дар ҳақиқат дар ҳаққи ӯ дӯстии ғайриқасдӣ буд, ба муваффақият давом кард ва номи Ҳайрат то вафоташ, то тобистони соли 1202, ки дар қисми сеюми ёддоштҳо зикр ёфта буд, шунида нашуд. Аммо баъд аз вафоти Ҳайрат вовайлои дар байни шоирони ҷавон, адабиётшиносон ва ҳаваскорони шеъру адабиёт бархоста, дар шарқ ғулғуло андохт. Ин ҳодиса ба воситаи воқеанависон Ҷонсон ба гӯши амир расид. Амир бо шунидани воқеа мероси адабии Ҳайратро ба дасти худ даровардан хост ва ин корро ба Қозикалон Бадриддин фармуд. Чунон ки дар қисми сеюми ёддоштҳо қайд шудааст, ман, Мирзо Абдулвоҳид ва як рафиқи дигарамон, ки ба саъю кӯшиши бисёре аз додани Ҳайрат як қисми ашъори ӯро ба даст дароварда, ба тартиб андохта будем, аммо дастнависҳо дар дасти додараш буд, ки ӯ ҳам зуд мурда, ҳамин чизҳоро гум карда рафта буданд. Ҷосусон ба Қозикалон хабар доданд, ки шеърҳои Ҳайрат дар дасти Айнӣ ва Мунзим аст. Мо пеш аз он ки Қозикалон шеърҳои Ҳайратро аз мо талаб кунанд, ин воқеаро шунида будем ва инро ҳам медонистем, ки агар он маҷмӯача аз дасти мо равад, дигар осори Ҳайрат дар миён нахоҳанд монд. Бинобар ин маҷмӯачаро дар гӯшаи шифти яке аз хонаҳои Мирзо Абдулвоҳид пинҳон карда ва бо талаби Қозикалон тайёр шуда нишастем. Дере нагузашта, мулозими Қозикалон омада, моро ба пеши ӯ таклиф даъват кард. Мо рафтем. Ӯ шеърҳои Ҳайратро аз мо аз номи амир талаб кард. Мо мункир шудем ва гуфтем, Ҳайрат аз шӯҳрат метарсид, бинобар ин баъзе шеърҳои навиштаашро ба мо нишон диҳад, ба нусха бардоштан рухсат намедод. Додараш бошад, ҳам бемор ва ҳам девона буд. Баъд аз вафоти бародараш ба мо чизе надод. Ӯ пеш аз мурданаш ҳамин навиштаҷотҳоро сӯхта буд, гуфт. Ба ҳамин ҷавоб Қозикалон аз мо даст кашид, зеро медонист, ки модом ки инкор кардем, албатта бояд чизҳое аз Ҳайрат ба даст доштамон дар ягон ҷои касбаё пинҳон карда бошем. Бинобар ин кофтуков кардани манзили моро бефоида донист ва кофтуков ҳам накард. Аммо талаби амири Қозикалонро шунида, чунон ки дар қисми сеюм қайд карда шуд, ҳайратшиносони бисёре ёфт шуданд, ки ба номи Ҳайрат шеърҳо бофта, ба Қозикалон дода, талаби ӯро ба ҷо оварданд. Ба муносибати вафоти Ҳайрат ва дуболо ба гӯши Абдулаҳад расидани шӯҳрати ӯ баъд аз вафоташ, номи ман ҳам ба сифати дӯст ва пайрави Ҳайрат дар байни дарбориён ва амир зикр ёфтааст. Дар он вақтҳо яке аз шиносҳои дерини ман, Мулло Насруллои Лутфи тахаллус бо сифати Надимӣ, ҳамсӯҳбатӣ ба дарбор баста шуда буд. Ӯ ҳам ба ман дӯсти буд зиндагӣ карда, дар назди амир аз будам зиёд баҳои баланд додааст. Одатан одамон ба якдигар мувофиқи савияи фикри худ хислат мебанданд. Лутфӣ, ки аз вобаста шуданаш ба дарбор хурсанд буд, гумон кардааст, ки ман бояд ҳам ба ин кор хурсанд мешуда бошам. Ҳамин сабабҳо дар як ҷо шуда, амир ба ҳамин фикр омадааст, ки маро ба дарбори худ кашад. Барои ӯ фарқ надошт, ки як ҷавони боистеъдод дар дарбор басташаванда итоаткор мебарад ё не, зеро агар он гуна ҷавон итоаткор барояд, амир ӯро дар лойдони худ дароварда, аз ҷамъият дур мекард ва агар саркаш бошад, ӯро дар қатори гову харони дарбор фуроварда, шабу рӯз азоби ҷисмонӣ ва рӯҳонӣ дода, оқибат маҳв мекард. Чунон ки аз шоирон Шоҳинро ва Аткорони мусиқашинос Қори Каромати тамбурро ба ҳамин тариқа маҳв карда буд. Ба болои фахр ҳам мекард, ки ҷавонмарди мағрури Кӯнамак аз ҷониби Худо ҷазои сазоворашро ёфт. Ба ҳамин тариқ амир ба дарбор кишидани маро муқаррар карда, ин корро ба раиси калони Бухоро Бурҳониддин, ки падараш Бадриддин дар он вақт дар Бухоро қозикалон буд, фармудааст. Рӯзе ду одами раис пеши ман омада, маро ба пеши ӯ даъват карданд. Ду одами худро баровардани касе фармудани ҳокимони Бухоро аз ду ҳол берун набуд: ё баровардани ҷинояткори ду кас мефиристоданд, ки хавфи гурехтани ӯро пешгирӣ карда тавонанд, ё барои даъвати як каси муҳтарам барои ҳурмат ду кас мефиристоданд. Ман ки дар худ аз ҷониби раис ҳурмате ҳис намекардам, дар пей кофтани ҷиноятҳо афтодам ва дарҳол ба хотирам расид, ки бояд даъвати ман барои боз талаб кардани девони ҳайрат бошад. Агар ман ин боз инкор кард, девон ёфта надиҳам, дар он вақт ҳабс ё ба дарқа хоҳад кард. Барои ҳамин ду касро фиристоданд, ки мабодо ман оқибати ҷиноят худро пай бурда нагурезам. Ман барои фаҳмидани дуруст ё нодуруст будани ин мулоҳизаи худ як озмоишӣ карда дидан хостам ба одамони раис. Шумо рафтан гирифто, ман ба дастсоатӣ меравам, гуфтам. Онҳо такфи маро қабул карда, аз пешам баромада рафтанд. Акнун дар ман дар фиристодани ду кас барои даъвати ман эҳтимоли ҳурмат қавитар гашта буд, лекин ман аз дар худ ягон сабаби ҳурмат наёфтам. Бинобар ин маро эҳтимоли ҳурмат ва эҳтимоли зобида дар тааҷҷуб ва ташвиш андохт. Ҳарчи бошад, баъд аз як соат ба пеши раиси Бухоро Бурҳондӣ рафтам. Ӯ бе ҳеҷ муқаддима: «Шуморо ба расиданитон ба давлати узмо, бузургтарини давлат, муборакбод мегӯям кунам», гуфт. Тааҷҷуби ман аз ин табрикоти бемаҳал ва бесабаб боз ҳам зиёдтар шуда, аз ӯ пурсидам: «Чӣ шудааст он давлати узмо?» Раис аз таги зонуяш аз байни кӯпчаҳое, ки барои он нишаста буд, коғазпораро бароварда, аз назараш гузаронд. «Ҷаноби олиҳазратам ба ин дуогӯй дастхати ҳумоюнӣ фиристонда, амр намуданд, ки шуморо ба рикоби олӣ фиристонам», гуфт дар ҷавоб ва илова намуд: «Шумо тайёритонро бинед, ҳамин рӯз, агар имрӯз то вақти поезди Кармина тайёр шуда натавонед, фардо ба Кармина меравед». Ҷои бошгоҳи асосии амир Абдулаҳад Кармина ва атрофи он буд. «Ман ба маҳрамати олӣ шукрона ва миннатдорӣ мекунам», гуфтам, «лекин ман як мулобачии лоубол, беқайд, дар ҳар чиз бепарво нигаранда ва муомилакунанда мебошам. Дар худ қобилияти хизмати рикоби олимро намебинам. Метарсам, ки одоби ҳумоюнро ба ҷо оварда натавониста, сабаби ранҷиши хотири мубораки олӣ гардам. Дигар он ки ман бемории хафақон дорам, ки наздик кард, ба андак сабаб ва гоҳ бесабаб хафақон мегирад ва фарёдкунон беҳуш шуда меғалтам, аз онҳо кафкоб барондо соатҳо мехобам. Дар ин ҳол ман ҳеҷ гоҳ салоҳияти хизмати дарбории олиро пайдо карда наметавонам». Гуфтугӯҳои ман бо раис ба тарзи мунозира дар ин бора дер кашид, аммо мазмуни ин таклифҳои раис ва рад кардани ман айнан такрор меёфт. Оқибат ин гуна гуфтушунид ба дилам зад. Якбора аз ҷоям хеста, ба раис гуфтам: «Ман ин корро наметавонам. Сабабашро чанд бор ба шумо арз кардам. Аз ҷониби шумо илтимос дорам, ки узрҳои маро ба якзабонӣ қабулёбанда ба ҷониби олӣ расон арз карда, маро аз ин кор озод гардонед», гуфтам ва дигар ба сабр кунед, гӯш кунед кои ӯ гӯш надода, баромада рафтам. Албатта, раис ҳам гумон надошт, ки ман ин корро, ки дигарон ба ҷон дил ба воситаи васоил мехоҳанд, рад карда бошам. Ӯ бояд ба ҳамин рад кардани ман ин давлати узморо фаҳмида бошад, ки миҷози ман солим нест. Аммо аз куҷо амир ба дарбор фиристодани маро ба ӯ фармуда буд, ба қадри имкон кӯшиш мекард, ки фармонро ба ҷо орад. Бинобар ин ду нафарро, ки ба ақидаи ман раис аз хонаи онҳо намебаромадам, ёфта, ба пеши ман фиристод. Қариби намози асри ҳамон рӯз он ду нафар пеши ман омаданд. Яке аз ин ду нафар хешамон Саид Акбархоҷа буд, ки зикри ӯ бо унвони Парвардигорхоҷа дар ёддоштҳо борҳо гузаштааст. Ӯ мувофиқи хоҳиши табиати худ рад кардани ман ин давлати узморо як нав девонагӣ мешумурд. Дигаре Насриддин Хоҷа ном ҳамдиҳаамон буд, ки ба мо хеши дур ва ҳамсояи наздик буда, одами ҳамафаҳм буд. Ӯ программаи мадрасаҳои Бухороро ба худӣ гузашта буд, аммо даъво ва дағдиғи мулоӣ надошт. Одами хоксор буда, ба деҳқонони бесавод бародарвор муомила мекард. Парвардигор Хоҷа маро хуб таъна кард, ки нони аз пешам баромадаро пешпоз зада, поймол карда гаштан мехоҳам ва гуфт: «Кошки ҳамин талабро аз ман мекарданд. Агар дигарон ба рикоби олӣ ба пой раванд, ман бо сар мерафтам. Агар шумо ҳамин хабарро ба ман мерасондед, ман ҳама чизҳоям ба шумо ба муздигонии хабари хуш медодам». Аммо Насриддин Хоҷа чизе нагуфт ва суханони ӯро табассумкун шуда нишаст, чунки табиати худи ӯ ҳам аз дарбор нафрат дошт. Чун Парвардигор Хоҷа талаб, таклиф ва таънаро аз ҳад гузаронд ва ба узрҳои ман гӯш надод, мувофиқи мазмуни коре, ки ба сулҳ надорад, девонагӣ дар ӯ биёяд гуфта, ман ба ӯ гуфтам: «Андак сабр кунед, ман ба шумо ҷавоби қатъӣ медиҳам», гуфтам ва аз ҷоям хеста, аввал дари ҳуҷра аз дарун бастам, баъд аз он китобҳое, ки як қисми парча либосҳоро ба пойгӣ ҳуҷра ғарам кардам, дар ва гурзро пеш овардам ва андазхони худро давом додам: «Агар шумо ҳозир маро ба ҳоли худ гузошта баромада наравед, ба болои ҳамин чизҳо равғани лампа рехта, оташ медиҳам. Дар ин ман ҳам, шумо ҳам дар касофати мои шумо, ин ҳамсоя ва хеши азимон ҳам хокистар мешаванд. Азбаски дар аз дарун бошад, касе ҳам аз берун ба шумо ёрӣ расонда наметавонад». Ӯ тарси дар ҷояш хеста, дарро кушоед, мо меравем, гуфт. Дар вақти аз дар баромадан ба Насриддин Хоҷа хитоб кард, сухани худро давом дод: «Эшон раис хештон андаке девонагӣ дошта буданд». Аммо ман сухани ин касро рад карда, ҷавони оқил ва бо фаҳму идрок гуфта будам, лекин имрӯз фаҳмидам, ки ӯ девонаи шаққа будааст. Ҳар ду рӯзе, ки ман бо онҳо мулоқот кардам, хизматгоҳи домло Ҳоҷикром, ки беҳтарин устодони ман буд ва ман ҳарче ки дар мадрасаҳои Бухоро аз дарсҳои расмӣ омӯхтам, аз он кас омӯхта будам, омода маро ба ҳузури домло даъват кард. Ман рафтам. Дар пеши домло Икром ду муллои дигар менишастанд. Яке аз онҳо Мулло Бозор ва дигаре Мулло Абдусалом. Ҳар дуи онҳо ҳам аз шогирдони кӯҳнаи домло Икром, ҳар дуяшон ҳам мударрис ва ҳар душон ҳам домлои кунҷакии ман ба шумор мерафт. Домло Икром баъд аз муқаддима ва даромади сухан гапро дар бораи фармони амир ва талаби раис оварда, маро далолат кард, ки он талабро қабул намоям. Домлоҳои кунҷакӣ ҳам дар навбати худ маро далолат карда, ба шоир набудани худҳошон афсӯс хӯрда ва суханро ба сари насиҳат оварда гуфтанд: «Амри подшоҳи замон воҷиб аст. Агар худ намехоста бошӣ ҳам, бояд ба фармони ҷаноби олӣ итоат кунӣ. Дили ту ба мо месӯзад, зеро саркашӣ ва амри подшоҳ сабаби ҳабс ва бадарға шудан ҳам мумкин аст». Чун ин таҳдидот шунидам, дигар тоқат карда натавонистам ва фарёдкашон: «Агар маро ба дор овезанд ва аз ману партоянд, ин корро қабул намекунам», гуфтам. Гиря гулӯгирам карда, асабҳо вайрон шудам ва хафақон гуфта ба замин афтодам. Домло Икром ин ҳолро дида, суханро тамом ба ранги дигар гардонд: «Ба дарбори амир рафтан, нарафтан дар ихтиёри худ туст. Агар намерафта бошӣ, хел нарав. Бо рад кардани ту талаби амир ва раис, ҳеҷ кас туро ба ҳеҷ кор карда наметавонад». Инҳо ба Мулло Бозор ва Мулло Абдусалом ишорат кард, нофаҳмида гап заданд: «Маро ки раис бурда далолат кардани туро аз ман илтимос карда буд, ман холисона гуфтаи ӯро ба ҷо овардам. Агар ту ин талабро қабул мекардӣ, ман аз ту меранҷидам, зеро дарбори амир бозишгоҳи одам нест. Такрор мекунам, бо рад кардани ту ин талабро ба ту зарар расонда наметавонам. Агар фаразан ба ту осебе расондан хоҳам, ман ҳамин мансаб ва обрӯи худро дар сари халос кардани ту сарф мекунам. Ё туро халос мекунам, ё баробари ту маҳв мешавам. Рав, осуда гаштан гир». Ин гапҳои домло маро аз аввалӣ ҳам қавидилтар кард ва берун баромада, ба оби сард дасту рӯи худро шуста, ба ҷои худ рафтам. Баъд аз воқеи хонаи домло Икром ман то 10 рӯз оста гаштам. Дигар касе аз тарафи раис омада ба ман талаби ӯро такрор накард. Аммо баъд аз 10 рӯз, рӯзи Мулло Мирзо ном Қиёс, касе ки калонтарини одамони даргоҳи қозикалони Бадриддин буд ва қозикалон ҳамаи корҳояшон ба машварати ӯ мекард, пеши ман омада, маро ба ҳузури ӯ даъват кард. Ман боз чӣ боло буд, ки омад ба сари ман, гӯён ба сари пеш ба пеши қозикалон рафтам. Ӯ маро бо ҳурмат қабул карда гуфт: «Писари ман, раис ғалатӣ фаҳм мекарда, чанд рӯз ҳам туро, ҳам одамони дигарро дар ташвиш андохтааст. Ӯ мақсади ҷаноби олиро хуб нафаҳмидааст». Қозикалон қадре сукут карда, боз сухани худро давом дод: «Ҳақиқати кор ин аст, ки ҷаноби олӣ шоир ва шоирдӯст мебошанд, аммо он кас мисли шумоён озодона ба шоирон ҳамсӯҳбат шуда, мушоҳира карда гашта наметавонанд, чунки мансаби подшоҳӣ ба ин кор монеъ аст. Бинобар ин ҷаноби олӣ шоирони толиби хизмати дарборро ба гирди худ ғун мекунанд ва шеъри шоироне, ки баъзе дар хизмати дарборро намехост бошанд, дида истода мехоҳанд». Қозикалон мурофиаро, ки дар пеши дари нишастааш тарошида буд, пурсида шуда, боз сухани худро ба ман давом дод: «Оре, раис кӯтоҳандешӣ карда, мақсади олиро нафаҳмидааст. Бинобар ин ҷаноби олӣ ин корро ба ман фармуданд. Мақсади ҷаноби олӣ ҳамин аст, ки агар ту ба рикоби олӣ рафтанро намехоста бошӣ, шеъри тозае гӯӣ, оварда ба ман медиҳӣ ва ман он шеърро ба рикоби олӣ мефиристонам». Қозӣ сукуте карда, боз давом дод: «Албатта, ин корро ҳар рӯз намекунӣ ва ҳеҷ одами ақлнок бо як шоир аз як шоир ҳар рӯз як шеър нав талаб намекунад. Дар ҳар ҳафта ё дар ҳар 10 рӯз ягон шеър оварда диҳӣ, кифоя аст. Агар дар охири баъзе ғазалҳо номи ҷаноби олиро ба хоҳиши худ ба некӣ ёд кунӣ, сабаби хурсандӣ ҳам ҷаноби олӣ, ҳам боиси сарфарозии ҳамамо мешавад». Ин талабро рад кардан мумкин набуд, аммо ман ин корро ба тарзе адо кардан мехостам, ки ба одоби дарбор мухолифат бошад. Одат ин буд, ки ҳар касе ки ба кадом сабабе ки бошад бо амир алоқа пайдо кунад, бояд саллаашро калон мекард, ҳамеша камарчаҳои ҷомаашро баста, ба қадри имкон дар кӯчаҳо монанди Парвардигорхоҷа калонгирона мегашт ва бо одамони табақаи паст алоқа намебаст ва агар ба он гуна одамон вохӯрад, вохӯрдан лозим аст, дар баландӣ истода, бо гӯшаи чашм нигоҳ мекард. Ман, ки табиатан ба ин гуна рафтору равиш мухолиф буда, лоблона мегаштам, баъд аз ба дарбор шерфистонанда шудам, ин равиши худро зиёдтар кардам. Бисёр шабҳо ба вазҳо мерафтам, бо чапанони кӯчагӣ улфат мегирифтам, ба монанди инҳо дар барфҳо урру урру мекардам. Байтҳои зерин дар ҳамон рӯзҳо гуфта шуданд: «Улфат шудам аз баҳри ту бо мардуми ашрор, дар рағми ман ин лутф ба аброр чӣ лозим? Рафт аз хотири ман дағдағаи муллоӣ, дидам он шӯх чӯ бо як-ду чапан меояд». Ин корҳо барои он мекардам, ки зудтар ба дили амир занам ва ба ман алоқа доштани дар назари худаш паст кардани обрӯи дарбор намояд. Ба амир шерфистонии ман аз 6 моҳ зиёд давом кард. Дар ин муддат, чунон ки бо қозикалон қарор карда шуда буд, ҳар ҳафта, дар ҳар 10 рӯз ман ба ӯ шеъре бурда медодам, ӯ ба амир мефиристод. Ман бештарин шеърҳои пештара навиштаамро дубора кор карда, амирбоб намуда мефиристодам. Мувофиқи тавсияи қозикалон, дар охир баъзе шеърҳо амирро ба унвони шоҳ ё султон ёд мекардам. Сабаби ин аст, ки дастнависҳои кӯҳнаи ман ба назари бинанда бо вариантҳои гуногун ва баъзан бемантиқ менамояд. Дар миёна баъзе шеърҳои навӣ ҳам навишта мешуд. Дар ин шеърҳои нав гоҳ ба тариқи тасодуф, гоҳи қасдан баъзе мазмунҳои иҷтимоӣ ҳам медаромад. Чунончи дар як қасида дар васфи амир навишта шуд, ки дар муқаддима ташбиб 11 ҳама буду нобудушонро сарф кардани талабагон таъсир ёфтааст. Азбаски шеъри порахӯрӣ, даҳякфурӯшии уламоро бо воситаи қозикалон фиристодан мумкин набуд, қитъаи фаслу бобро, ки дар боби 11 хоҳад гузашт, ба ӯ набурдам ва нишон надодам. Аммо дар пеши дарбориёни гуногун, ки шоир набуданд, вале ҳар хел шеъри наве ёбанд, ба амир мерасонданд, хондам ва онҳо навишта гирифтанд. Дар даруни як шеъри наве, ки аввалҳои кор ба амир фиристода шуд, мисраҳои зерин буданд: «Хезед, рафиқон, майи гулранг биёред, танбуру наю доираву занг биёред. Бозорию зар кист, ки дар базм наёяд? Зинҳор, ки беманшаву беҷанг биёред». Дар охири ин ғазал Муллодӯстии Нодир, ки аз кӯҳнашоирони дарборӣ буд, ба мусобиқа даъват карда шуда буд. «Бас қафия танг аст, ба Айнӣ хабаре, дӯст, аз лутф дар ин қафияи танг биёред». Дар ҳақиқат, қафияи ин ғазал хеле танг ва ба вай ҷавоби мувофиқ гуфтан душвор буд. Бинобар ин, вақте ки амир ин ғазалро ба Муллодӯст нишон дода, аз ӯ ҷавоб талабидааст ва аз ҷавоб додан оҷиз будани худро дар мақоми узр ба ӯ арз намудааст. Ночор худи амир ба ҷавобгӯӣ даромада, як чизи бемаззае тартиб дода, ба воситаи қозикалон ба ман фиристонд. Афсӯс, ки нусхаи он дар байни коғазпораҳо гумшуда рафтааст. Аз ғазали ҷавобии амир ду мисра андак дурусттар буд, ки ба хотир мондааст ва дар он ҷо нақл мешавад: «Мо ҳеҷ натарсем зи гуфтори рақибон, гиред сари роҳашу ба ҷанг биёред». Ин дар ҷавоби байти зерини ман буд: «Бозорию зар кист, ки дар базм наёяд? Зинҳор, ки беманшаву беҷанг биёред». Ман ин байти амирро пай бурдам, ки ӯ мақсади маро фаҳмидааст, тир ба нишон расидааст, чунки дар ҳамон вақтҳо миршои Бухоро ба болои аҳли санъати ҷавон ва дигар ҷавони ба номус ҷанҷоле бароварда, онҳоро бадном ва гунаҳкор карда, ба ҳабс мегирифт ва барои барҳам додани фитна ва тарбия кардани он гуна ҷавонон онҳоро ба дарбори амир мефиристод. Ман дар байти худ ба ҳамин ишора карда будам. Аммо амир дар ҷавоби худ аз гуфтугузор ва шикӯи шикояти мардум натарсиданашро далел карда нишон дода, дар ҳамин роҳ шӯрапуштона, хулиганона давом кардан хостанашро ба як ғурур баён менамояд. Баъд аз 6 моҳ зиёдтар давом кардани ба амир шеърфистониам, дар як рӯзе, ки навбати шеър бурданам буд, пеши қозикалон додам. Он рӯз шеъре тайёр нашуда буд. Мақсади ман аз ин вохӯрӣ ба қозикалон аз тайёр нашудани шеъри узр хостан ва дар навбати дигар тайёр кардани шеърро ваъда додан буд. Аммо на ба ваъда эҳтиёҷе нафтод. Қозикалон ба ман монанди пештара муомилаи гарму ҷӯшон накард ва шеъри наве ҳам напурсид. Ман пай бурдам, ки алоқаи ба амир шеърфистонии ман бурида шудааст. Қозикалон баъд аз коғазпораи дар пешаш биёра, инсонро гардона, аз ҷояш хаста, ба мардони меҳмонхонаш даромад. Аз он ҷо як ҷӯра, як ҷомавор алочаи ресмонии нуратоиро бароварда оварда, ба пеши ман гузошт ва ба ҷои худ рафта нишаста, гап сар кард: «Ин алочаро ҷома карда пӯш. Ҳозир ҳафсалии ҷаноби олӣ аз шеърхонӣ гирифтагӣ, то дубора суроғ карданашон шеър овардан лозим нест». Ба ман яқин ҳосил шуд, ки амир аз ман ранҷидааст ва аз ин ҷиҳат бисёр хурсанд шудам. Аммо аз инъоми қозикалон бисёр ранҷидам, чунки он маторо дар бозор 10 танга, 150 тин мефурӯхтанд. Инъом кардани он чиз маро тақриб тоқатнопазир буд. Аввал фикр кардам, ки алочаро дар пеши қозикалон партофта, намоишкорона баромада равам. Аммо баъд мулоҳиза кардам, халос шудам аз ин алоқа давлати бузург аст. Дар вақте ки амир аз ман ранҷидааст, ранҷондани қозикалон барои ман натиҷаи хуб намедиҳад. Дигар он ки дар назари қозикалон амир, ки аз вай хистар аст, ҳамин як ҷора алоча як чизи калон менамояд. Сабаб ин ки шоҳин дарбори амирро доми бедона намудааст. Бинобар ин, мақсади қозикалон ба ин инъом набояд таҳқири ман бошад. Ба ҳамин мулоҳиза ман алочаро ба даст гирифта, аммо ташаккур накарда, ба даҳлез баромадам. Ҳамон рӯз дар даҳлез аз маҳрамони қозикалон Акрамхоҷа ном одами нимонсоли аломанд набардор буд. Ӯ алочаро ба ӯ дода: «Ин алочаи инъомии эшони калонро ба шумо ба ягон масрафтон сарф кунед, чунки барои ман дар кор нест, аммо ба эшони қозикалон нафаҳмонед», гуфтам ва ба хушии хотир аз он ҷо баромада рафтам. Аз тамом шудани шеърфистонии ман ба амир дер нагузашта, ӯ ба сайёҳати Россия ва Ялта рафт. Мулло Нарзуллои Луфтӣ, ки надим, ҳамсӯҳбат ва шоҳиди дарбор буд, аз хидмат фориғ шуда, ба шаҳри Бухоро, ба хонаи худ барои истироҳат омад. Ман ба ӯ мулоқот кардам. Ӯ ҳар гуфтугузоре, ки дар пеши амир дар болои шеърҳоям шудааст, ба тафсил ба ман нақл кард. Ӯ дар ин бора гуфт: «Азбаски ман туро ба амир таъриф карда будам, ҳар шеъратро ба ман нишон медод ва аз ман хононда шунида, аввалҳо бисёр таҳсин мекард. Чунончи шеърҳои фаслу боб ва шеъре, ки дар мавзӯи 11 дар матни ӯ гуфта будӣ, ба ман нишон дода, бисёр таҳсин кард ва гуфт: ба қозикалон фаҳмонданам лозим аст, ки ба Айнӣ 11 диҳад». Ман дар ҷавоб гуфтам: Айнӣ соли гузашта 11 гирифтааст. Мулло Нарзулло ва нақли худро давом кунанда гуфт: дар охиро ба ту як ғазал рафт, ки дар даруни он байти зерин буд: бар камбағалон ин ҳама озор намудан, аз баҳри дили як ду се пулдор чӣ лозим? Амир маро дар пеши худ дароварда, тамоми шеърро нишон надода, танҳо ҳамин ду байтро хонда гуфт: Айнӣ дар ин байт маро ҳомии боён ва поймонкунандаи камбағалон гуфтааст. Ӯ иғвогар аст. Ӯ ин гуна байтҳои камбағалонро ба муқобили ман шунондан мехоҳад. Ва ҳолон ки савияи сиёсии ман дар он вақтҳо ба ин дараҷа нарасида буд. Ман мазмуни ин байтро аз қозихонаҳо гирифта будам, ки боёнро тарафдорӣ карда, камбағалонро тороз менамуданд. Аммо чунон ки мегӯянд, дузд аз сояи худ метарсад. Амир ба ин байт аз худ тарсидааст. Мулло Нарзулло суҳбати худро бо амир давом дода гуфт: дар охири суханони дар боло гуфтааш амир лонуд ҳамин шеърҳои Айниро дубора аз назар гузарондан даркор аст ва маро рухсат дод, ки аз пешаш бароям. Мулло Нарзулло дар нақли худ давом намуд: амир баъд аз се-чор рӯзи дигар маро ба пеши худ даровард. Дар пеши ӯ коғазпораҳо истода буданд, дар онҳо чизҳое навишта шуда менамуданд. Амир гап сар кард ва ман гуфт: ман дубора диққат кард дидам, ҳамон шеърҳои фаслу боб ва даҳяк, ки шумо ҳой-ҳой гӯён хондед, холис набуданд. Дуруст аст, ки агар ӯ даҳяк намедошт, ин шеърҳоро аз аламаш навиштааст мегуфтем. Модом ки даҳяк доштааст, ин шеърҳоро барои он навиштааст, ки муллобачагони порижро ба муқобили қозикалон, раис, охунд, аълам ва муфтиҳо, ки ҳама уламои дин буданд, мансабдорони давлат мешаванд, хезонад. Мулло Нарзулло гуфт: амир сухани худро давом доду илова намуд: шеъри даҳяк гӯё дар матни ман навишта шудааст, аммо вай маро чунон ҳақорат кардааст, ки ман аз падарам, аз ҷаноби олӣ маҳрум ҳам садиқи ин ҳақоратро шунида будам. Лутфӣ гуфт: амир қадре сукут карда истод. Маълум буд, ки боз дар дили худ дардҳо дорад ва фикр мекард, ки гӯяд ё нагӯяд. Шояд ба гуфтан қарор дода бошад, ки аз байни коғазпора коғазҳои ба даст гирифта давом намуд: шумо медонед, баъзе маҳрамони кӯҳнахизмати ҷавонтарош ҳастанд, ки риши худро тарошта ё бо мӯчинак чида, рӯи худро суфта карда мегарданд. Албатта, ин айб нест. Ҳамин рӯзҳо ришҳошонро тарошта мегарданд. Агар фаразан ин айб бошад ҳам, ба ман дахл надорад. Айни ҳамин ҳолро ба як шакли бешармона тасвир карда, айбрашро ба гардани ман бор кардан мехоҳад. Назар ба қавли Лутфӣ, амир баъд аз ҳамин муқаддима аз қасидаи даҳяк байти зеринро хондааст: ҳушёр шав аз соддалӣ, боз наёрӣ онро, ки шуда содарух аз зарниху оҳак. Назар ба қавли Мулло Наврӯзӣ Лутфӣ, амир боз якчанд байтҳои маро бар зарар ва ҳаҷи худаш шарҳ дода, дар охир гуфтааст: қатъи назар ҳамаи инҳо, айни он касе нест, ки шеърро ба қатори шоирони замон манзури мо гардад. Ӯ як одами сарупобараҳнии шӯрпушти базмгард аст ва кас дар хондани шеъри ӯ аз шоирони дигар шарм медорад. Аз ҳамаи ин нақлҳо ба ман маълум шуд, ки ҳамаи тирҳои тахминӣ, ҳатто тасодуфӣ парондаам ҳам ба нишон расида, ман аз қайди шеър фиристодан ба амир бо тарзи абадӣ халос ёфтам. Даҳякгирии талабагони мадраса. Ман дар болотарин қисми ёддоштҳоям тартиби даҳякдиҳии ҳукумати амирро бо талабагони даҳякхӯр ба муносибати зикри Муллоамони Розмозӣ нақл карда, ваъда карда будам, ки дар оянда тарзи даҳякгирӣ, яъне ба қатори даҳякхӯрон даромадани талабаҳои мадрасаҳои Бухороро баён кунам. Дар ин боб мехоҳам, ки ана ҳамон ваъдаи худро вафо намоям. Даҳяк 1000 адад буда, ҳар кадомаш 120 тангаи Бухоро мешуд. Сабаби даҳяк номида шудани ин маблағи муайяни иномии он аст, ки манбаи он маблағ маҳсули заминҳое буд, ки ҳосилашон ба ҳисоби ҳамин маблағ даҳяк гирифта мешуд. Дар замонҳои пеш даромади ҳақиқӣ аз ҳамон заминҳои рӯйдорро ба 1000 қисм тақсим мекарданд ва гоҳо зиёд ва гоҳе кам мешудааст. Чунончи амирони Бухоро монанди андозҳои заминҳои амлок, маҳсулҳои заминҳои ба даҳякхӯрон тахсисшударо ҳам сол ба сол ба тариқи сунъӣ зиёд кардан гирифтанд. Барои ба фоидаи худ нигоҳ доштани он қисми маҳсулоти ба тариқи сунъӣ зиёд карда шуда, ҳам он қисме ки сол то сол ба сабаби баланд рафтани нархи ғалладонагӣ ва дигар ҳосилоти заминӣ зиёд мешавад, саҳми даҳякхӯронро ба як маблағи муайяни 120 тангаӣ, 18 сомӣ, қарор доданд. Бо гирифтани ин маблағи муайян он талабагоне ҳақ пайдо мекарданд, ки китоби ҳидояро мувофиқи қоидаи забони араб рост хонда, ба тоҷикӣ тарҷумаи дурусти забонӣ даҳанакӣ карда тавонанд ва ҳам дар хати хатми дарсҳояшон дар тамом кардани программаи мадрасагишон пеш аз 5 сол намонда бошад. Яъне ҳар талабӣ ба даҳякгирӣ ҳақ пайдо карда метавонист пеш аз 5 соли хатми дарсҳои мадрасагӣ карданаш то як сол, 2 сол баъд аз ин хатми иноми муайянро ба даст овард. Агар ана ҳамин шарти дар солҳои гуногуни охири дарсхонӣ ба даст оварда шудани ин иноми давлатӣ дар миён намебуд, мо метавонистем даҳякро ба дипломная работаи мактабҳои олии замони худ монанд кунем. Зеро ҳар талабии мадрасае, ки лоақал то ягон соли баъд аз хатмаш дар қатори даҳякхӯрон даромада натавонад, хатми дарсҳои мадраса кардани вай эътибор надошт. Мударрисӣ, имоматии ҷойҳои калон, қозигӣ ва раисӣ бар ин мансабҳои мӯътабари илмиро ба даст дароварда наметавонист. Бинобар ин ҳар талаба бо ҳар роҳе ки мумкин бошад, дар солҳои охирини таҳсилаш кӯшиш мекард, ки даҳякро ба даст орад. Тартиби дар қатори даҳякхӯрон. даҳякхӯрон дохил шудани талабаи пешқадам ва аз тарафи ки дохил шудани он ба тарзи зерин буд. Ҳар сол аз 1000 адад даҳяки ба даҳякхӯрон дода шавандро бо сабаби мурдан, ба сабаби мансабҳои калонии илмӣ даромадашон 2000 танга ё зиёдтар аз он бошад расидан, ба сабаби ба ихтиёри худ аз баҳри даҳяк гузаштани баъзе даҳякхӯрон 150 адад даҳяк холӣ мешуд. Ин даҳякҳои холимондаро шахсан худи амир дар байни қозикалон, раиси калон, аълам, охунд ва муфтиҳои дигар тақсим мекард, ки ба шогирдони ба даҳякгирӣ ҳақ пайдо кардаашон бидиҳанд. Албатта, аз даҳякҳои холимонда саҳми калонтарин ба қозикалон мерасид ва ба дигар мансабдорони илмӣ, ки дар боло ном бурда шуд, ба андозаи мансабашон нигоҳ карда, зиёдтар ва камтар дода мешуд, ба дараҷае ки ба муфтиҳои оддии беамал ду ё се адад мерасид. Даҳякгирандагон мумайиз, яъне санҷида, санҷанда ва имтиҳонгиранда номида мешуданд. Ҳар кадоми онҳо дар рӯзи санҷиш се-чор нафар мударрисони болодараҷаро низ ба пеши худ даъват мекарданд, то ки ба талабагони ба имтиҳон дохил шуда бо маслиҳати он одамони холис барои ҳаққонӣ дода шуда, ҳақ ба ҷои худ қарор гирад. Имтиҳон мувофиқи шарти вафқномаи даҳяк, чунон ки дар боло қайд карда шуд, аз китоби Ҳидоя гирифта мешуд. Ҳидоя дар мавзӯи фиқҳ, ҳуқуқ исломӣ таълиф ёфтааст. Ин китоб ду дафтар, яъне ду ҷилд буда, дар ҳар дар вай таҳорат, намоз, рӯза, ҳаҷ, закот барин аз ибодатҳои исломӣ гирифта то никоҳ, талоқ, хариду-фурӯшӣ барои муомилатҳои байни худии мусулмонон, ушр, хироҷ ва закоти чорпо барои муомилотҳои байни аҳолии мусулмон ва ҳукумат баён ёфтааст. Дар имтиҳони даҳяк ба талаба одатан аз аввали бобҳо ва фаслҳои ҷилди аввали ҳидоя медоданд. Агар он талаба ягон саҳифаи ҷои нишон дода шуда мувофиқи қоидаи забони араб беғалат, беҳеҷ набошад, бе як ё ду ғалат хонда, ним саҳифа бар ин аз ҷои хондааш ба забони тоҷикӣ тарҷима кард тавонад, ӯ ҳақ пайдо мекард, ки ба рӯйхати даҳякгирандагон дохил карда шавад. Ҳар мумайиз ба қадри адади даҳякӣ ба вай дода шуда ва ихтиёри худаш доштааст, аз шогирдони худ аз санҷиш гузаронда ба хушбегӣ мефиристод. Хушбекӣ рӯйхатро ба амир мефиристод ва амир рӯйхатро тасдиқ карда, бо фармони махсус ба хушбекӣ бармегардонд ва он номбаршудагон даҳяк дода шавад. Хушбекӣ баъд аз гирифтани фармон даҳякхӯрону навро дар рӯзи муайяне ба арки подшоҳӣ даъват карда, даҳякшонро медод ва он рӯйхатро ба рӯйхати умумии даҳякхӯрон илова карда мешуд. Толибони даҳяк ҳар сол дар 2-3 моҳ бештар аз мавсими даҳяк ба фаслу боб хӯрдан машғул мешуданд, яъне аввалҳои ҳар боб ва фасли дафтари аввали ҳодияро ба тайёрӣ кардан сар мекарданд, то ки агар толеашон тохта ягон мумайиз онро дар имтиҳон дохил кунад, мабодо маҷруҳ шаванд, яъне дар санҷиш рафтанд. Одатан то се ё чор нафар талабагони ба якдигар холдор ҳар шаб дар ҳуҷраи яке аз онҳо ғун шуда, аввалҳои фаслҳо ва бобҳоро ҳам аз ҷиҳати қоидаи забони араб, ҳам аз нуқтаи назари тарҷимаи тоҷикӣ дида мебаромаданд. Яке аз он ҳама фаслубобон дар саводи арабӣ ва тоҷикаш боварӣ доштад, ба он гурӯҳ роҳбарӣ мекард. Яке аз онҳо фасли аввал ва боберо мехонд, дигарон гӯш мекарданд ва хатои хонандаро ислоҳ мекарданд. Агар дар байнашон ихтилоф ва мунозира воқеъ шавад, роҳбар фикри худро мегуфт ва фикри ӯ хоҳ мувофиқи фикри яке аз мунозиракунандагон бошад, хоҳ мухолифи ҳама, аз тарафи ҳама қабул меёфт. Ман, ки 5 сол пештар аз хатми дарс даҳяк гирифта будам, дар солҳои дигар то хат ва як сол баъд аз хат маҷбур будам, ки дар маҷлиси фаслу боби шарикони қадрдонам иштирок кунам, зеро як қисми онҳо он шарикдарсонам буданд, ки дар солҳои аввали дарсхонӣ ман ба онҳо дарс тайёр мекардам ва онҳо ба ман ёрии моддӣ мерасонданд. Бинобар ин маъниан ман худро аз онҳо қарздор ҳисоб мекардам ва дигарҳояшон бо сабаби боистеъдод буданашон сазовори ёрӣ ва бинобар қашшоқ буданашон аз ҳар гуна ёрии одамҳо маҳрум буданд. Ман ва ин гуна шариконам ёрии маънавӣ расонданро вазифаи инсонӣ ва ҷамъиятии худ мешумурдам. Азбаски он вақтҳо бародари бузургам дарси мадрасаро тамом карда баромада, дар деҳаи худамон имом, хатиб ҳам мударрис шуда, соҳиби даромади дурусте гардида буд, ба ман низ ҳам кам бошад ҳам ёрии моддӣ мерасонд. Ман бо қаноат зиндагӣ мекардам ва барои ёрии моддӣ на хизмати ҷисмонӣ, на хизмати маънавӣ касеро намекардам. Ва фаслубобкунандагони боистеъдод қашшоқ, ки сазовори ёрии маънавӣ, то вақте ки дар Бухоро будам, ёрӣ расонда истодам. То ин ҷо ҳар чизе ки барои даҳякгирӣ, даҳякдиҳӣ ва шартҳои вақфнома навиштам, чизҳои расмӣ ва қоидаҳоянд, ки ҳеҷ гоҳ пурра ба амал наомаданд ва дар ҳақиқат ҳама кор бо пул, бо ришва, бо восита, ки асоси ин пул аст, ба анҷом мерасид. Аммо ҳеҷ кадом аз муаммизҳои рӯйрост аз касе чизе гирифта наметавонистанд, зеро толибони даҳяк қашшоқ, ки кор бар ҷону кор устухонашон истааст ва шабу рӯз дари ҳавлии мумайизро гирифта менишастанд, мумкин буд, ки ришвадиҳандагон ва гирандагонро дастгир карда, беобрӯӣ намоянд. Бинобар ин пулдорон аз байни занон миёнарав ёфта, ба ҳавлии даруни мумайиз фиристода, ришваи худро бо воситаи зани мумайиз ба ӯ мерасонданд. Дуруст аст, ки дар он миён баъзе талабагони қашшоқ ҳам даҳяк гирифта мемонданд, аммо инҳо одамоне буданд, ки дар дониш шӯҳрати калоне доштанд. Амир ба ихтиёри онҳо додани бисёртар даҳякро гузоштааст. Барои Кашкунӣ ва чашмбандӣ яке агар 10 як дар ихтиёршон аз 10 адад зиёд бошад, ду нафар талабаи қашшоқи дар дониш шӯҳрат пайдо кардаро ба худ кас монда оварда мегуфтанд, ки тайёр шав, дар рӯзи китобдиҳӣ санҷиш ин ҷо ҳозир бош, ман ба ту китоб медиҳам ва имтиҳон медорам, агар аз озмоиш барои ман ба ту 10 як медиҳам. Агар дар рӯзҳои даҳякдиҳӣ талабагони қашшоқи аз 10 як монда дар ҳаққи мумайиз забондарозӣ кунанд ё дар кӯчаю пас кӯчаҳо номи мумайизро ба ришвагирӣ шӯҳрат диҳанд, мумайиз дар бораи холисанлиллоҳ бемулоҳизаи ҳеҷ гуна манфиати моддӣ 10 як доданаш ҳамон талаба ё талабаи қашшоқи дар дониш машҳурро мисол нишон медод, мегуфт: охир дар вақфаномаи 10 як навиштаанд, ки ба ҳар талабаи қашшоқ 10 як дода шавад, балки шарти аввали ба даҳякӣ ҳақ пайдо кардан ин аст, ки ҳидояро об бар ин донад. Он талабагони қашшоқ, ки ба шарт рост намеомаданд, масалан фалонӣ, фалонӣ, худам ба воситаи касе кас монда оварда, дар ҳузури одамон муллоёни холис аз имтиҳон гузаронда 10 як доданд. Ҳама медонанд, ки онҳо чизе надониста ва чизе надоранд, ки хӯранд, чӣ ҷое ба ҷои даҳякгирӣ пора диҳанд. Мумайиз барои қувват додани сухани худ илова менамуд: охир ман садақа тақсимкунандаи ҷаноби олӣ нестам, ки ба ҳар талабаи қашшоқ 120 тангаӣ бароварда додан гирам. Ман ба ҳамаи ҳамон вақтҳо ба кадом роҳҳо ба даҳякгирӣ ҳақ пайдо кардани талабагони доро дар шеър дароварда будам. Мехоҳам ҳамон шеърро дар ин ҷо ба хонандагон пешкаш намоям. Қитъаи маслиҳатӣ дар бораи даҳякгирӣ. Наздик гашта мавсими 10 як, чӯ эй шарик, таҳсили илму фазл накун, фаслу боб хон. Маънии фасл восита, маънии боб дар. Таҳсили ин ду ҳосил аз фаслу боб дор. Яке дари сарои мумайиз раву нишин, аз баҳри хеш восита ҳам ёбу барнишон. Лозим бувад, ки воситаат бошад аз дарун, зеро даруни боб бувад фаслро макон. Ин аст фаслу боб, ки кардам баён манаш, гар маънии дигар бувад, ӯро намо баён. Пеш аз тамом кардани ин боб ҳаминро ҳам бояд қайд кунам, ки 10 як худ 120 танга буд ва ба даст дарорандаи вай 5 сол ё 6 сол зиёдтар вайро гуфта наметавонист. Ҳазорҳо тангаи талабагони доро барбод медод. Онҳо ғайр аз порае, ки имтиҳон гирифта даҳякгирандаро аз воситашаванда медоданд, баъд аз расман ба даст дароварданашон ин маблағро якчанд рӯз дастархони муборакбодӣ кушода, ба ҳар кадом оянда ва равандагони шинос ё ношинос як сарқанди дукилогӣ, ҳеҷ набошад як қути наботи яккилогиро бо як ё дута нони тафтон медоданд ва даҳякгиранда ҳам муборакбодӣ гӯён як дег оши палав, нӯ дона нони тасфон ва як сарқунди якпудӣ мебурданд. Азбаски 10 як ба дастшон даромадагӣ буд, ин пешкаш ба мумайиз бурданашон ришва ҳисоб намеёфт. Ғайр аз ин, ёру дӯстони наздикшонро ҷамъ карда зиёфат медоданд, базм ташкил мекарданд. Баъзе талабагони миёнҳо ба ҳамин даҳякгирӣ ҳуҷраи истиқоматишонро фурӯхта, харҷ карда, ба ҳама воситаҳои моддии зиндагиашонро аз даст дода, мадрасаро тарк карда, ба саҳро ё ба вилоятҳояшон мерафтанд. Талабагони қашшоқи тасодуфан 10 як гирифтаам аз хароҷоти муборакбодӣ халос намеёфтанд ва ба андозаи аҳволи худ ягон чизшонро фурӯхта ё қарзе карда, дастархоне кушода, табрики муборакбодкунандагонро қабул намуда, ҳеҷ набошад якта нони тафтон ва як каф хандалот медоданд ва ба мумайиз ҳам ягон табақ нон карда мебурданд, вагарна дар зери таъну лаънати одамон мемонданд. Дар ин хусус ҳам шеъре дорам, ки мехоҳам аз муқаддимаи он якчанд байтро дар ин ҷо нақл намоям. Қасидаи 10 як. Боз ор зи бозор, шарик, аз пули 10 як ҳалвою мураббою кабобу маю чӯрак, як халта пур аз соягию пиставу бодом, як қуттӣ пур аз куфтаву руставу пашмак. Табрик намоянд туро мардуми олам, ҳотам шаву сарқанд бубахшой ба ҳар як. Асбоби тараб чангу дутору наю танбур, лозим бувад имрӯз рубобу дафу ғиччак. Дарёб дуҳулзан, ки агар нест нақора, мутриб натавон ёфт зери раҳу баму бак. Овози наю доираю нағмаи гармон гар ҷӯр шуд, аз чарх расад зуҳра ба қарсак. Гармои ғулом ин ҳама оҳанг надорад, тайёр кун имрӯз ашурқозию думбак. Беёр наку нест тараб, зуд хабар кун як дилбараки хурдтараки соддаи шӯхак. Навраста нигоре, ки ҷуз бӯса таманно аз вай натавон кард, чу нав боваи тарак. Ҳушёр шав, аз соддадилӣ боз наёрӣ онро, ки шуда соддарух аз зарниху оҳак. Дар шаҳр муҳайё макун ин базм, ки гардем аз туҳмати ин муддаиён мову ту сартак. Саҳро ба тамошову тараб нек бувад, андар раҳи саҳро натавон рафт ба кӯтак. Кӯтак натавон кард саворӣ ба чунин рӯз, ташвиш мабодо диҳад аз дакдаки ғалтак. Бояд зи Бухоро алаф зуд биёрӣ, ду аспи накӯнок, ду се чорчилолак. Дар тангаи 10 як нарасад ҳеҷ Ғам махӯр ғам, ки имрӯз намонӣ ба ҷаҳон бепулу лучак. Судхӯр барои ту муҳайёст, диҳад қарз, ҳам ҳуҷраву ҳам хона ситонад зи ту як як. Қасида дар ин ҷо бо як байти гурезигӣ ба тавсифи амир мегузарад. Харгургон ва рӯбоҳон. Дар солҳои даҳякгирии шарикон ҳамсинфҳоям дар пеши аълими Бухоро Ғиёс Махдум дар ҷамоаи мо гурӯҳамон як шарики нав пайдо шуд. Ин одам сару либоси хеле озодии аъло дошту бухороӣ буд. Пайдо шудани одами нав, хусусан ки сару либосаш доро будани ӯро нишон медод, толибони даҳякро хеле дар ташвиш андохт. Талабагони қашшоқ метарсиданд, ки ин одами бой боз як даҳякро аз миён зада мегирад. Ҳатто талабагони дорои даҳякгирияшон муайян шудаам аз ин одам тарсиданд. Онҳо эҳтимол ҷорӣ мекарданд, ки аҷаб нест ин одам аз мо бойтар бошад ва нархи даҳякро аз мо зиёдтар карда гирад ва мо дар соли оянда монем. Лекин рафта-рафта он тарсу ташвиши толибони даҳяк барҳам хӯрдан гирифт, чунон ки одам на ба кори ҷамъия сарсинф ва на ба дигар шарикони пештар даҳяк гирифта алоқае набаст. Ҳолон ки толибони даҳяк бо кадом роҳе ки даҳяк мегирифта бошанд, ба ин одамон, хусусан ба қории ҷамоа алоқа бастанашон лозим буд. Толибони даҳяк, ки ҳамеша дари хонаи мумаййизро дидбонӣ карда, ки омадааст, ки рафтанро дар назар мегирифтанд, ба ин кор ҳам мехостанд толиби гузарои даҳяк буданашон ба мумаййиз нишон диҳанд ва ҳам порадиҳандагонро ба даст дароранд. Ба пеши аълам ягон бор даромада баромадани ин одами навро хабар надоданд. Ин ҳам як далели логӣ шуд, ки барои бартараф шудани тарсу ташвиши толибони даҳяк. Аммо дар рӯзи имтиҳонгирӣ ба рӯйхатдароии одами нав дар байни толибони бешумори даҳяк ва тамошобинон пайдо шуд. Намудор шудани ӯ дар он рӯз ҳам сабаби ташвиши толибони даҳяк нашуд, чунки ҳар кас ӯро тамошобин гумон мекард ва ӯ монанди толибони даҳяк: «Тақсир, ба ман китоб диҳед, маро озмуда бинед, агар маҷрӯҳ шавам дар имтиҳон, дастҳолиам медонам», гӯё фарёд ҳам намекард. Аммо вақте ки китобдиҳии имтиҳон сар шуд, аълам аслан пештар ӯро ҷеғ зада китоб дод ва чӣ гуна хондани ӯ аҳамият надод ва луқмаҳои аз тарафи тамошобинон ва толибони даҳяк ба ӯ додашударо ношунида вонамуда, ӯро ба рӯйхати даҳякгарон даровард. Ӯ ба даст гирифтани даҳяк ҳам урфу одати дар ин кор ҷорӣ буданро накард, яъне дастархони муборакбодӣ накушод, муборакбодигӯён ба касе лаби нон ҳам надод ва мумаййиз аълам ҳам сархандии яккудии он тарафи сад як ошу ноне ҳам набуд. Хулоса, чунон ки ногаҳон даҳяк гирифтани ӯ ба дараҷаи даҳяккорон, даҳякхӯрон, толибони даҳяк ва талабагони мадраса аҷоиб менамуд, ягон урфу расми маросими даҳякгиро ба ҷо наовардани ӯ ҳам аз вай аҷибтар менамуд. Аз бус ки ӯ дар миёни ҷамоаи мо нав пайдо шуда буд ва касе алоқа ва шиносоӣ надошт, қоидадон ва урфу одат нигаҳдорандагон роҳе намеёфтанд, ки забони худро дароз карда ӯро туфу лаънат ва сарзанишу даҳн намоянд. Фақат дар бағайби ӯ дар байни худ мегуфтанд, ки қандаша хӯрад, ҳамаро қоил ва моту маҳбут кард. Ин бошад дар ҳаққи ӯ таъна набуда, балки таҳсин ва офаринӣ гузаро буд. Одами нав баъд аз гузаштани мавсими даҳяк ва хомӯш кардани гуфтугузорҳои маросим ба мо, ба гурӯҳи мо, ки аз якчанд шарикони наздик фикр ташкил ёфта буд, баҳонае ёфта алоқа баста, роҳи шиносӣ ва ошноӣ кушод. Чунон ки аз шарҳи аҳволи шахсии ӯ маълум шуд, ӯ Қориибод ном дошта, ба ғайр аз Қорибод аст, ки дар ҷанҷолони Бухоро бо унвони шӯрипушти дӯст қайд шудааст. Ҳавлияш дар гузари тахти зиндони Бухоро будааст ва ба ин муносибат ӯро Қориибоди зиндонӣ мегуфтанд. Бародари калонии ӯ аз омилони закот будааст, аммо ӯ ин ба ӯ алоқа надоштааст ва инчунин ӯ аз дарбориёни калони ҳамон замон, хоҳарзодаи Раҳмонқулбегӣ, додхоҳи Удайчӣ, вазири ташрифот будааст, лекин бо Раҳмонқулбегӣ ҳам алоқа надоштааст. Ба муносибати қории Қуръон буданаш мақсурии дурусте, вақфи махсуси қориён ба даст дароварда, ба даромади он зиндагонӣ мекарданд. Чун рафта-рафта алоқаи ӯ бо мо бисёр наздик шуд, ман ба ӯ барои даҳякгирӣ чанд пул харҷ карданашро пурсидам. Ӯ гуфт: «Одамони ахмақ барои даҳякгирӣ пул сарф мекунанд. Худоро шукр, ман он қадар идрок дорам, ки хандазор ва аблаҳӣ будани барои 101 20 танга барбод рафтани ҳазорҳо тангаро бифаҳмам. Пас чӣ гуна ба тарзи ногаҳонӣ ва асрорангези даҳякро ба даст даровардӣ?» Боз пурсидам. «Калонон ва мансабдорони замони мо, хоҳ дар ҷумлаи сипоҳ бошанд, хоҳ дар табақаи уламо, харгургонеанд», гуфт ва ин тадбири сарбаста аҷоиби худро ба тарзи зерин шарҳ дод. Яъне дар пеши амир ва дар пеши он касоне, ки дар мансаб аз худшон болонишин ҳастанд, монанди хар борбардор ва ором мебошанд, аммо ба болои зердастон, ба болои касоне, ки дар амал ва мансаб тобеи онҳоанд, ва ба болои аҳолии оддӣ гурги даррандаи ваҳшианд. Ман ин мазмунро дар романи Ғуломон кор фаҳмидам. Ӯ хомӯш монд. Ман пурсиши худро давом додам: «Ин тадбири шумо барои калонсолони замони мо тавсифи кӯтоҳи бисёр пурра аст ва дар забони тоҷикӣ барои онҳо аз ин беҳтар, равшантар ва ҳамафаҳмтар тадбир ёфтан мумкин нест. Офарин! Аммо барои ногаҳонӣ даҳяк гирифтани шумо харгургон будани калонон чӣ муносибат дорад?» «Сабр кунед», гӯён ба ҷавоби худ даъво кард Қорибод. Дар муқобили харгургон рӯбоҳо ҳам ҳастанд, ки бе онҳо ба ин кор ба онҳо ҷанг ҷидол кунанд. Роҳи ба онҳо мубориза бурданро медонанд ва ман аз ҷумлаи ҳамон рӯбоҳо мебошам. Пас барои даҳяк ба даст овардан чӣ гуна рӯбозбозиро ба кор бурдед? Боз пурсидам ман. Аз оҳиста оҳиста ва доно суханронӣ кардани ӯ дилам танг шуда буд. Як рӯзи дарс, ки Аълам дар дарсхона буд ва дидбонии даҳякталаб ҳам дар атрофи ҳавлии ӯ холӣ гашта буд, ҳамагӣ аз гирду пеш дарсхонаи дидбонӣ мекарданд. Ман як сабадча ангури Ҳусайнро аз бозор харида гирифта бурда ба ҳавлии ӯ даромадам ва мунтазири аз дарсхона баргаштани ӯ шуда истодам. Ӯ омада ба меҳмонхонааш даромад, ҷомаҳои кӯчапӯшакашро кашида, либосҳои хонагӣ пӯшид, дар ҷояш нишаст. Ман ҳам дар пеши дари миёнаи даҳлез ба меҳмонхона рафта, сабадчаи ангури дар даст доштамро намоён карда рост додам. Чун чишми ӯ ба ман афтод, таъзимкунон салом додам. Ӯ бо ишора таклиф кард, ки ба даруни меҳмонхона дароям. Ман даромада ба наздикии ӯ рафтам. Зонузанон сабадчаи ангурро бо дасти адаб пешаш дошта, аз ҷоям хеста, пуштнокӣ қадам зада, дар поинтори хона рафта, дузону нишаста, ба канори худ чашм духтам. Ту кистӣ? Чанд рӯз аст, ки дар дарсхонаи мо менамоӣ, аммо кӣ будани туро намедонам, гуфт ӯ. Ман бе он ки ба ӯ нигоҳ кунам, номи худ ва бошгоҳи худро гуфта, хоҳарзодаи Раҳмонқулбегии додхоҳи Удайчӣ буданамро илова кардам. Чун Аълам номи додхоҳро шунид, диққати ӯ ба ман зиёдтар шуда пурсид: Дар ин наздикҳо Удайчиро дидӣ? 15 рӯз аз ин пеш дида будам. Магар Кармина рафта будӣ? Не, он кас якшаба аз ҷаноби олӣ рухсат гирифта, ба чорбоғи худ омада буданд. Азбаски ба хешони худ пешкӣ хабар додам, мо рафта дидем, аммо бинобар мулоҳизаҳои сипоҳгардӣ сиёсӣ омаданашонро ба берунаҳо нафаҳмондам ва касонеро, ки аз омаданашон хабардор шуда омада буданд, ба пеши худ надароварданд ва надиданд. Хуб, аз даргоҳи ҷаноби олӣ чиҳо шикоят карданд? Аълам кунҷковона пурсид. Баъзе гапҳои муҳим ҳикоят карданд, аммо ба ҳеҷ кас нагӯй, гуфта таъкид намуданд. Кунҷковии Аълам боз ҳам зиёдтар шуда, магар ба ман ҳам, ки устодам мешавам, нагӯй гуфтанд? Боз пурсид Аълам ва беихтиёр аз ҷои нишаста лағзида ба тарафи ман пештар омад. Зотан шогирд шудаи ман ҳам ба ҷаноби шумо аз ҳамон гапи сирри давлатӣ баромад, гуфтам ман, оташи кунҷковиро домон задан хоста. Пештар биё, гуфт. Ман як газ пеш рафтам. Боз пештар, боз пештар. Гӯё охир маро ба наздики худ бурд ва пурсид: Дар вақти чаро дар охири таҳсил омада ба ман шогирд шудӣ? Ман ба сухани ӯ хандидам. Чаро механдӣ? Гуфт Аълам қадре сурх шуда, аммо ман нафаҳмидам, ки ин сурхшавӣ аз хиҷолат буд ё аз хашм, ва ё илова намуд: Магар ман ягон сухани хандаовар гуфтам? Шумо мехоҳед, ки сирри давлатиро аз ман ба ман нофаҳмонда дониста гиред, аммо фош кардани ин сир ба ман не, аз ҳама аввал ба ҷаноби худтон ва баъд аз он ба додхоҳ зарарнок аст, гуфтам ман. Акнун Аълам саросема гардид, сари каловии худро гум карда, девона бар ин шуда буд ва бетоқатона ба гап даромад: Модом ки фош кардани он сир ба худам зарарнок будааст, ман чиро фош кунам? Ман ҳаққи устодии худро ба ту шафеъ овардам, восита карда мепурсам, ки он сирро ба ман гӯй ва ман қавл медиҳам, ки ба ҳеҷ кас намегӯям. Модом ки шумо ҳаққи устодии худро ба миён даровардед, ки дар назди ман аз ҳама пурқиматтар чиз аст, ба болои қавл доред, ки ба ҳеҷ кас намегӯед, ман маҷбурам бархилофи қавли ба додхоҳ додаам он сирро ба ҷанобашон арз кунам, гуфтам ва давом намудам: Вақте ки ман шабона дар чорбоғи худашон бо тағоям мулоқот кардам, он кас аз ман дар куҷоҳо хонда гаштанамро пурсиданд. Ман Қозикалон ва чанд дарсхонаи дигарро, ки дар он ҷоҳо мехондам, ном бурдам. Додхоҳ боз пурсиданд, ки магар ба эшони Аълам то ҳол шогирд нашудӣ? Не, гуфтам ман дар ҷавоб. Он кас сари худро афсӯсхӯрона ба ду тараф ҷунбонда гуфтанд: Аз фардо намуда ба эшони Аълам шогирд шав, ба домани он кас сар нане. Баъд аз сари Қозӣ Бадриддин қози калоншаванда ҳамон кас мебошанд. Ман хомӯш мондам. Аълам дар ҳаяҷон афтод ва баъд аз қадре ором гирифтан ӯ аз ман пурсид: Напурсӣ, ки додхоҳ ин хабари хушро ба кадом далел аз даҳон бароварданд? Оё ягон вақт ҷаноби олӣ марҳамат карданд? Пурсидам, гуфтам ман. Тафсил даромадам. Назар ба қавли додхоҳ, гуфтам ман, ба муносибати пир шудани Қози Бадриддин дар дарбори олӣ дар бораи номзади қозикалони оянда гуфтугӯҳо меафтад. Остонақул Хушбегӣ қозии Бақохонро бинобар саид ва худро имомзодаи шиаҳо шумурданаш тарафдорӣ мекардааст, аммо додхоҳ ва якчанд дарбориёни калони бухороӣ ва қалчикӣ тарафи ҷавониби шумо буданд. Додхоҳ гуфтанд, ки охир мо Абдулҳафиз би Иноқи ҳокими Чорҷӯй, Низомиддин Хоҷии ҳокими Зиёддин, Авлиёқулбеки ҳокими Китоб ва Мирзо Насруллои ҳокими Шаҳрисабз бари ғуломони қадрдони ҷаноби олиро ба тарафи худ кашида ғалаба кардем ва ҷаноби олиҳазратам қарор доданд, ки баъд аз сари Қози Бадриддин эшони Аъламро қози калон кунанд, аммо таъкид карданд, ки то вафоти Қози Бадриддин ин сир фош нагардад, Қорибод гуфт. Бо шунидани суханҳо Аълам чунон дар ҳаяҷон афтод, ки дар як ҷо ором нишаста наметавонист ва кафҳои дастонашро ба якдигар сахт сахт мемолид ва дар вақти молиш додани кафҳояш ба тарафи росту чапи худ пештон мехӯрд. Гоҳ кафҳои дасташ ба сари синаву дили худ молиш медод ва гоҳи сари синаи дили худ зед карда меистод, гӯё ки дилаш аз хонааш баромада рафтан мехост ва ӯ мехоҳад нигоҳ дорад. Ман метарсидам, ки аҷаб нест, аз хурсандӣ шодимарг шавад. Оқибат қадре ором гирифт ва аз ман пурсид: Ту даҳяк дорӣ? Не, ман ҳамин сол ба ту 10-1 медиҳам. Ман имсол 10-1 намегирам, гуфтам бо оҳанги қатъӣ, лекин оромона. Чаро? Бо оҳанги тааҷҷуб пурсидаам. Зеро шумо шогирдоне доред, ки 15 сол боз дар пеши шумо дарс мехонанд ва ҳанӯз 10-1 нагирифтанд. Агар шумо ба ман, ки шогирди 15 рӯзаам, 10-1 диҳед, гапу ҳарфи бисёр мешавад, ҳам ба шумо, ҳам ба ман зарар мекунад. Ҷаноби олӣ ихтиёри 10, 12, 10-1-ро ба дасти ман медиҳанд. Ман ҳақ дорам, ки ба ҳеҷ кадоми шогирдонам надода, аз кӯча талабгоронро оварда, ҳидояро нағз медонам, гӯён ба онҳо 10-1 диҳам ва ҳеҷ кас ҳақ надорад, ки кори маро пурсукор ва бозхост кунад, гуфт Алам ва илова намуд: Албатта, ту дар рӯзи даҳякгирӣ дар он ҷо ҳозир бош. Ман ба ту китоб дода, аз имтиҳон гузаронда, ҳиллаи шаръиро дуруст карда, ба ту 10-1 медиҳам. Намешавад, гуфтам ман ва илова кардам: Ман ҳидояро ҳеҷ нахондам ва азбаски имсол нияти даҳякгирӣ надоштам, монанди толибони 10-1 аввалҳои фаслҳо ва бобҳои китобро ҳам тайёр накардам. Ман беҳуда худро дар миёни омма маҷрӯҳ карда расво намекунам. Агар саломатӣ бошад, соли оянда ё баъд 2 сол баъд мегирам. Ту мусулмони содда будӣ. Ман ба ту китоб медиҳам ва худ бо мударрисоне, ки ҳамон рӯз дар пеши ман дар маҷлиси имтиҳон ҳозир мешаванд, суҳбат сар мекунам. Кӣ медонад, ки ту китоб бихондӣ ё нахондӣ, ё хато хондӣ? Дуруст аст, ки тамошобинон ё толибони 10-1 аҷаб нест, ки ғалат хонд гӯён ғавғо бардоранд, аммо сухани онҳо эътибор надорад, зеро онҳо одамони холис нестанд. Холис набудани толибони 10-1 маълум аст. Тамошобинон бошанд, онҳо ҳам ё ба баъзе толибони 10-1 тарафдоранд, ё муқобил. Бинобар ин суханҳои дар бораи давраи китобхонаи фарёдкашидагонро дар бозори тез ҳам бо як пули сиёҳ ҳеҷ кас намегирад. Қорибод гуфт: Ба нозу истиғноҳои бисёри Аламро миннатдор карда, охир розӣ шудам, ки рӯзи китобдиҳӣ ҳозир шавам ва 10-1 гирам. Бо ҳамин тариқа ногаҳонӣ дар чашми толибони 10-1 монанди балои осмонӣ ҳозир шуда, 10-1-ро гирифтам. Қорибод дар охири сухани худ гуфт: Ман медонистам, ки шумоён чанд нафар шоирон аз ҳушёртарин одамони ҳамон замон мебошед. Ман мехостам, ки бо шумоён дӯсти наздик шавам ва рӯбоҳбозиҳои худро нақл кунам ва нишон диҳам, ки шумоён дар ягон гӯшаи дафтари шеърҳоятон навишта монедтон, то аз мо ёдгорӣ монад ва барои ояндагон ибрат шавад ва ман ҳамроҳи ман ба гӯр наравад, чунки ман ин гапҳои худро ба ҳеҷ кас гуфта наметавонам. Агар ин сирҳои ман фош гардад, дар зери лагад ва дандони харгургон маҳв мешавам. Қорибод баъд аз муқаддима дар ҳамон ҷои маҷлис, баъд аз он дар маҷлисҳои дигар дар бораи рӯбовар мубориза карданаш бо харгургон бисёр воқеаҳо нақл кард, аммо ҳеҷ кадоми онҳо қобили ба амал пеш кардан набуданд, чунки ҳаминҳо шахсӣ буда, ҳамагӣ ба манфиати худи рӯбоҳибозикунанда натиҷа медод. Фақат ҳамин қадар исбот мекарданд, ки калонони он замон монанди хар ахмақи борбардор ва монанди гург даррандаи хунхор буданд. Нақл мекунанд: намудани танҳо як рӯбоҳбозӣ, ки Қорибод дар вақти иштирок карданаш дар як саёҳати мо кард, муносиб дида шуд. Ҳарчанд натиҷаи ин воқеа низ шахсӣ буда, ба омма дахл надошта бошад ҳам, барои исботи тадбири боло харгургон будани калонони он замон ва ба онҳо мубориза бурдан фоида бурда тавонистани рӯбоҳон як далели дигар мешавад. Ҳарчанд воқеаи даҳякгирии қорӣ он тадбир ва тафсирро ба хубӣ исбот мекарда бошад ҳам, аҷаб не, ки баъзе хонандагон он воқеаро тасодуфӣ гумон кунанд, вақте ки дар паҳлӯи воқеаи зерин, ки нависандаи сатрҳо бо чашми худ дидааст, оварда шавад, мисол ду шуда, характери умумӣ пайдо мекунад. Саёҳати махдумони сохта. Як сол дар аввалҳои моҳи сентябр дар саҳро саёҳат кардани хостем. Мақсади аввалӣ аз ин саёҳат ҳавои тозагирӣ, харбуза ва ангурхӯрӣ буд, ки дар саҳро фаровон буд. Дар ин зимн дидани деҳаи Сухт, ки ҳавлии бобои падарӣ ва хешовандони Аҳмади Дониш дар он деҳа воқеъ буд, ва дидани деҳаи Қотиён, ки бошгоҳи созандагон ва хешовандони қози Қурбонхони Фитрат мебошад, ҳам дар он ҷо Аҳмад Дониш дар аснои саёҳатҳои саҳрояш ҳар сол рафта рӯзе чанд меистод, дар мақсади мо дохил буданд. Мувофиқи мақсадҳо роҳи гардиши саёҳати мо аз Бухоро, Вобканд, деҳаи Сухт, Қотиён ва аз он ҷо Ғиждувон ва деҳаи хешовандони ман, баъд аз он Вағонзе ва Бухоро буд. Рафиқони саёҳати мо Мирзо Абдулвоҳид, Ҳомидхоҷаи Меҳрӣ, Мир Абдулқодири Байтал ва алоқамандони Ҳомидхоҷа Қори Садло ном касе ва ман будам. Аз куҷо бошад, нияти саёҳати саҳродоштаи моро Қори Ибоди Тагикзанӣ шунида, пеши мо омад ва ҳамроҳ будани худашро илтимос кард. Зарарам ба шумоён намерасад, харҷро баробари дигарон медиҳам, аҷаб не, ки дар ташкили тамошоҳо ба шумо фоидаам расад, гуфт. Мо қабул кардем. Ба ҳамин тариқа рафиқони саёҳати мо шаш нафар шуданд. Барои саворӣ ба як фойтуни калони дуаспа киро кардем. Қориибод барои худ як асп ёфта омад. Аввали пагоҳ аз дарвозаи имоми шаҳри Бухоро баромада, рост ба тарафи Вобкан рафтем. Дар 2 километр аз Вобкан, дар тарафи шаҳр дар рафтан, дар тарафи дасти чапи роҳи калон ва канортар аз он деҳа аст, ки вайро Кофарработ меноманд ва дар он ҷо як ошноямон боғе дошт, ки манзили якуме дар боғ дар он боғ кардем. Ин деҳа ва арбобони он дар бои дуои наҷоти Ромини Дохунда тасвир ёфтааст. Баъд аз он дар он боғ шустушӯ карда, чизҳои барҷоди сафариро гузоштанд, ба тамошои маркази райони Вобкан рафтем. Дар мобайни маркази он район ҷои калоне аст, ки аз шарқ ба ғарб равон аст ва роҳи калони Вобкан ва деҳаи Суғду Шофирком он ҷойро бурида мегузарад. Дар гузаргоҳи роҳ бар ҷой пулеш кашида шудааст. Дар он тарафи пул, дар канори шимолии ҷой, самовархонаи хушбино, хушҳаво ва хушпалосе буд, ки ҳеҷ гоҳ аз чойнӯшон холӣ намемонд. Мо ҳам дар он самовархона дар канори ҷӯй бар рӯи гилеми сурхи қаршигӣ нишаста, чойнӯшӣ сар кардем. Дар тарафи ҷанубии чӯй, дар тарафи роҳи калон ва пул, дарвозаи миршабхонаи район кушода мешуд. Дар рӯ ба рӯ самовархона воқеъ буд. Миёнаи ин ду биноро танҳо ҳамон ҷӯи калон ҷудо мекард. Дар маҷлиси чойнӯшӣ бештарин гуфтугӯи мо дар бораи хусусияти он район мерафт ва кам кам сухан дар бораи аҳли санъати он район мерасид, ки баъд аз Ғиждувон, балки баробари Ғиждувон, вилояти Бухороро аз аҳли санъати он район таъмин мекард. Дар аснои боби ин суҳбат дар бораи Искандар ном ҷавони хушовоз ва сурудхонии он район кушода шуд ва дар ҳамон вақтҳо дар ҳафт тубани Бухоро шӯҳрати азим пайдо карда, ном бароварда буд. Дараҷаи маҳорати Искандарро ҳикояти зерин ба хубӣ нишон медиҳад. Аз рӯи одати онвақта, дар шавкӣ дар бозии умумӣ сурудхононро ба дараҷаи овоз ва маҳораташон нигоҳ карда, ду ду паҳлӯям ҷуфт мегузаштанд, ки дар шашмақом дар авҷу акс ба ҳамдигар ёрӣ дода ва пурра ва бенуқсон суруда шудани ҳавои сурудшаванда сабаб гарданд. Дар ҳамин вақтҳо дар райони Ғиждувон Эргаш ном ҷавони сурудхоне шӯҳрат пайдо карда буд. Ӯ дар вақти сурудхонӣ гӯё аз таъсири овози худаш маст шуда бошад, овозаш аз ҳолати табиаш дигаргун пайдо мекард. Бинобар ин оммаи тамошобинон ба ӯ Шайдоӣ лақаб дода буданд. Дараҷаи маҳорати ӯ ба ҳамин ҳам маълум аст, ки дар замони советӣ монанди Бобоқул Файзуллоев чандин шогирдони пурҳунар расонд ва бинобар ин ӯро усто Эргаш мегуфтанд. Эргаш ба болои маҳорати маънавӣ ва санъаткориаш қиёфаи зебо ҳам дошт, ки ҳамаи аъзои баданаш ба ҳам мутаносиб афтода буданд. Аммо Искандар сиёҳчеҳраи бехибинӣ ва зери чашмонаш чуқур фурӯрафта, пешонааш дунг ва манааш баланд бардошта шуда меистод. Қадаш паст буда, пушти шонааш ғӯрӣ дошт, ки ӯро кӯзапӯш мегуфтанд. Дар як чавкии сайри ширбадан ман бо ҳайрат ҳозир будам ва базми умумиро рост дода, ба қатори оммаи мардум тамошо мекардем. Сардори созандаҳо Ғолиб Эргашро оварда, дар паҳлӯи Искандар гузошт. Ҳарду ҷур карда хонданд. Ҳарчанд Эргаш хушовози ҳамон замон бошад ҳам, ба Искандар намерасид. Искандар ин шарикро бо ҳамовоз қабул накард. Овози вай дар авҷҳои зӯр кӯтоҳӣ карда, сабаби вайрон шудани мақом мешавад, гуфт. Агар ба ман ҳамовози мувофиқ ёфт нашавад, беҳтар он аст, ки танҳо хонам ва авҷу аксро танҳо гирам, то ки мақом вайрон нашавад. Ин эътирози Искандар аз тарафи Ғолиб қабул ёфт ва ҳайрат дар бедеҳа байти зеринро гуфт, ки баъд аз он байтро дар як ғазали ҳазмомез, ки дар бораи баз гуфт, даровард. Он байт ба деҳа гуфтӣ ҳайрат ин аст: чун насозӣ шишафқат будани Эргаш нозе, ту ки Искандари бадрӯй хушовоз шавӣ. Мисраи дуюми ин байт мисоли он аст, ки гоҳо дар забони тоҷикӣ оҳанги овоз як маънии пуррӣ ба лафз адо карда нашударо ифода мекунад. Дар ин ҷо фақат маданияти нутқ ва ифодаи мароми шоир хизмат менамояд. Дар маҷлиси чойнӯшии мо, вақте ки тавсифи Искандари сурудхон гузашт, яке аз рафиқон бо оҳанги орзу, ки рӯи саёҳати Вобкан кардан одам базми Искандарро тамошо кунад, гуфт: агар хоста бошедон, тамошо кардани базми Искандар кори душвор нест, гуфт Қоризибо. Чинам кори душвор нест? Дастаи Искандар барои якшаба баз 500 танга пешкӣ мегирад. Бисёр кам равад, дар зиёфати баз ва дигар хароҷотҳояш ҳам 100 танга сарф мешавад. 600 тангаро ҳар шаш нафари мо дар 60 сол ҳам аз харҷи заруриямон зиёдтӣ кунонда наметавонем, ки ба баз сарф кунем, гуфт як рафиқи дигар. Агар шумо ҳақиқатан толиби базми Искандар бошед, ин корро бе як пул сарф кардан саранҷом додан мумкин аст, гуфта даъвои худро такрор кард Қорибод. Чӣ гуна мумкин аст? гуфт яке аз рафиқон. Охир инҷо шаҳри Бухоро нест, ки бо шунидани овози доирахабар шуда баз равем. Дар саҳро бо базми касе ба даъвати махсус рафтан аз калонтарин айбҳо ба шумо меравад. Ман боз такрор мекунам, ки гуфт Қорибод, агар шумо дар ҳақиқат толиби баз бошед, ман базми Искандарро дар ҳамон боғе, ки мо манзил кардем, бе як пул харҷ танҳо барои худамон ба тарзи хосагӣ барпо мекунам. Албатта, ҳамин рафиқон бо базми Искандар толиб будани худро бо як забон баён карданд ва Қорибод ҳам барои ташкил кардани ин кор ҳамон замон аз ҷояш хесту то баргашта омадани ман ҳаматон ба аз ҷо наҷумаетон гуфта рафт. Қорибод аз пули ҷӯи гузашта рост ба миршабхона даромад. Баъд аз тахминан ним соат аз он ҷо баромада омада, ба пеши мо нишаст ва гуфт: кор шуд, аммо ҳамин шумо ба худ вазъияти сохта дода, худро калон ва калонзода нишон диҳедтон. Лаби ҳеҷ кас бояд ба ханда наравад ва якдигар ҳам бо эҳтироми риёкорона ҳарф зада муомила кунедтон. Ман сухани ӯро бурида пурсидам: охир чӣ кор кардед ва чӣ натиҷа шуд? Илам мо барои ҷавоби ин саволҳо метапад. Шумо ин таълимоти такаббурфурӯшро ба як сӯ гузоред. Ин корҳо Ба мо намечаспад. Ҳоло вақти шарҳ додани чигунагии рафтори кор нест. Ҳоло бояд ҳамаи диққатҳо ба ҳамин кашида шавад, ки натиҷаи матлуб додани кори ман барои ҳамин сохткории шумо вобаста аст. Хоҳ ба шумоён часпад, хоҳ начаспад, бояд барои 5 дақиқа худро калон созедтон. Ман хизматгори фармонбардори шумоён мешавам, лекин то расидани вақти адои вазифа, яъне адои вазифаи калонгарӣ аз тарафи шумоён, аз вазифаи хизматгорӣ аз тарафи ман, бояд ҳамаатон ба гуфтаи ман гӯш дода, ба ман итоат кунедтон. Рафиқон итоат карданро қабул намуданд. Қорибод фармуд, ки ҳар кас шона дошта бошад, ба шонаи худ, вагарна бо шонаи ӯ ришу молиби худро ҳамвор ва тор-тор шона кунад. Ин фармон дар зери хандау бозӣ адо ёфт. Ӯ гиребони ҷомаи ҳамро ва камарчаҳояшон калонворона баст. Баъд аз он аз ҷои худ хеста, ба амали худ рафтори калонгирон ва саломдиҳандагон чӣ гуна муомила кардани калонро нишон дод. Баъд аз он рафиқонро як як аз ҷо хезон машқ кунон дид ва хатоҳояшонро ислоҳ кард. Мо механдем, ӯ оташӣ мешуд ва ҷиддиёна хандакардагонро огоҳ ва танбеҳ мекард. Ман, ки рафтор ва кирдори калонгиронро дар Парвардигорхоҷа бисёр дидам, зуд омӯхтам ва инчунин маро хислатест, ки дар ҳар гуна корҳо ва суханҳои хандаовар метавонам худро аз ханда боз дорам ва вазъияти ҷиддӣ диҳам. Ин хислатам ҳам дар бозӣ кардани онро ба ман ёрӣ дод. Ман бо ин кори худ аз Қорибод сазовори таҳсину офарин гардам. Ӯ ба номаи ман дигаронро ҳам каму беш ба сохтакорӣ омӯхт. Ӯ тартиби ҳаракати моро ҳам муайян кард. Мирзоқодир Байтал, ки қади баланд, чеҳраи сиёҳтоб ва ҷомаи озодия ба бар дошт, ҳам бузиш буд, бояд аз ҳама пештар қадам мезад. Дар паҳлӯи Ҳомидҷони Меҳрӣ, ки ҷавони хушрӯи озода буд, лекин як қадам пасттар аз ӯ ҳамроҳ мерафт. Дар сафи якум Мирзо Абдуқодир бояд мерафт, ки сару либоси дуруст дошт, ва дар паҳлӯи ман, лекин як қадам пасттар аз ӯ қадам мезадам. Қори Саъдулло камполеро аз бағал дар бағал аз ҳама пасттар монанди хизматгорон бояд равон мешуд. Баъд ба анҷом расидани ҳамин корҳо Қорибод марди миёнасолеро, ки дар пеши дарвозаи миршабхона рост меистод, ба мо нишон дода: «Ин миршаби ҳамин туман аст. Диққат кунедтон, ки ба ягон одами дигар иштибоҳ накунедтон», гуфт. Мо бо ӯ бо диққат чашм духтем. Ӯ одами онқадри ришкалон буд, дар байни ҷоҳои ришаш торҳои сафед ва нимсафед намермуданд. Саллаву ҷомаи ӯ сипоҳгарона буду ду дасташро ба болои ҳам гузошта, барои калон нигарон шуда меистод. Ӯ гоҳ дастонашро аз вазъияти эҳтиром кушода ба сараш бурда, ин тараф он тарафи саллаи шалғамӣ баста шудаашро даст даст карда медид, ки мабодо ягон тарафаш каҷ шуда бошад, ва ҷомаи таҳи тапӯшаш даструмолиро бароварда, чашмонашро пок мекард ва боз даст даст баста ба роҳ нигарон мешуд. «Акнун вақти адои вазифаҳо расид», гуфт Қорибод. «Хушбахтии мо дар он аст, ки чашмони ӯ обрав буда, аз наздик ҳам қиёфаи одамонро фарқ карда наметавонад. Бинобар ин ӯ аз ман илтимос кард, ки дар паҳлӯяш истода, шуморо ягон ягон ба унвонҳоятон ба ӯ нишон дода шиносам, то ки вай ба тарзи сазовор арзи эҳтиром ва салом карда тавонад». Қорибод ба пеши миршаб рафтан хоста, ба мо таъкид кард, ки ҳар кадомамон бо таъзим ва саломи ӯ азамат ва камолро аз даст надода, бо гӯшаи чашм ба ӯ нигоҳе кунем ва бо сарҷунбонии сусте ба саломаш ҷавоб диҳем. Зинҳор ба сад зинҳор нахандетон, ки мабодо ӯ пай бурда, мисли кори ман намоён шавад. Ман ки ба паҳлӯи расида рост истодам, шумо низ равон шудетон. Гӯё аз мо ҷудо шуда, ба пеши миршаб рафт ва мо ҳама ба роҳ даромада, роли калониро ба қадри имкон боздем. Дар ҳақиқат, дар он ҳол аҳволи миршаб хеле хандаовар буд. Ӯ маҷбур буд, ки даст пеш гирифта ба мо таъзим кунад. Инчунин маҷбур буд, ки ба дастонаш рӯмолча гирифта, оби чашмонашро пок кунад, то ки моро дурусттар дида шинохта тавонад. Бинобар ин ӯ саросема шуда, гоҳ даст ба сари сина, гоҳ ба чашм мебурд, ҳам барои фурӯгор шуда накардани таъзим хамурост мешуд ва ҳар тараф печутоб мехӯрд. Дар айни замон барои шунидани кӣ будан ва чӣ будани ҳар кадомамон ба Қорибод гӯш медод. Ҳарчи бошад, мо бехатар аз он роҳгузар гузаштем. Баъд аз 12 қадам дуртар рафтан, худдорӣ аз даст дода, беихтиёр хандаамон якбора, ҳамаамон якбора ва бо овози баланд қаҳқаҳзанон хандем. Дукондорони сари бозори Ваткан ба ин хандаи бесоҳиб, бесабаб ва бемаҳалли мо ҳайрон ҳайрон ва тааҷҷубкунон нигоҳ мекарданд. Аммо Қорибод аз думол расида омада, моро аз ханда боздошт ва мо савориҳои худро савор шуда, ба роҳи деҳаи Кофарработ, ки бошгоҳи мо буд, пеш рафтем. Қорибод дар роҳ ҳама сирри корҳои худро накушод. «Аз ҷои харид расида, корам вайрон нашавад, дар миёни шумо масхара ва хандазор шуда мемонам», гуфт. «Ҳар гоҳ ки коромон ба комёбӣ тамом шавад, баъд аз он мегӯям». Мо ба манзили худ расидем. Дар он ҷо моро Искандари сурудхон, чор доирадасту забардаст, бо Каримчии тамбурии вобкандӣ, як гурӯҳи пури созандагон пешвоз гирифтанд. Аз байни онҳо танҳо Каримчи қариб ҳамаи моро мешинохт, чунки дар базмҳои даруни шаҳр ҳам иштирок мекард. Аммо Қорибод зуд ӯро ба гӯша кашида, таъкид намуд, ки сирро накушад. Мо ин гурӯҳи меҳмонро дида, аз байни худ пул ҷамъ карда, ба соҳиби боғ додем, ки аз бозори Вобканд гӯшту биринҷу ба ҳама кифоякунанда оварда, ош тайёр кунад. Аммо ӯ: «Ҳоҷат нест». Вақте ки созандагон омаданд, аз думболи онҳо каси ношиносе ду чашми як хуҷрон калом аз масолеҳи оши палав пур карда, ба 10 дона кулчаи ширмоли дута чоряк як килогӣ, ду безаш ордаш дубор бехтушта оварда дод ва ки фиристоданашро нагуфт, фақат инқадар гуфт, ки ин барои зиёфати меҳмонони шаҳрист. Мо масъалаи ошро аз назар гузаронем, ки ягон ки ба як хона меҳмон мерасад. Бинобар ин соҳиби боғро фаҳмонем, ки ҳамсоягонашро ба базм хабар кунад. Агар хона аз одам пур шавад, базм гарм мешавад, ош бошад, ба ҳама кифоя мекунад. Хулоса, он шаб як базми хосагӣ шуд. Бо таъбири оммаи он замон ба базми Ҷамшедӣ номидан сазовор аст. Дар охири базм Искандар гуфт: «Ман дар умри худ ин қадар хуб ва ин қадар бошавқ нахонда будам, магар дар байни шумо ҷодугаре аст, ки маро тасхир кард. Аҷоиб ин аст, ки ман қариб аз аввали шаб то ҳол дам нагирифта хондам ва ҳамин ин ҳеҷ монда нашудам, ба гулӯ ва чушам ҳеҷ зарар наомад. Инҳо аз шарофати қадими махдумони бухороӣ, қозикалонзодагон», гуфт Каримчаи тамбур. Баъд аз тарафи мо як чашме ки маънидор заданд. «Тамбури маро намегӯед, имшаб қиёмат кард. Нохуне ки ман пеш аз тори тамбурро менавохтӣ бошад, имшаб гап занон. Ҳар ғазале ки ту мехондӣ», ба Искандар хитоб кард нохунак, дар бо забони тори тамбур суханони он ғазалро бурро бурро такрор мекунанд. Дар ҳар ҳол, ҳамаи мо аз ҳад зиёд хурсанд шудем ва ба ҳамаи шумоён миннатдор мебошем. Аз гурӯҳи ҳунармандон доирарасонро фаромӯш карда дуруст. Инҳо ҳам ҳунармандоне мебошанд, ки Хоҷа Ҳофиз дар шаъни хурӯши доираи онҳо байти зеринро гуфтаанд: «Шунидам, ки ғар гар ғам расонад газанд, хурӯшидани даф бувад судманд». Мо дар вақти гусел кардани созандагон аз байни худ андак пул ғун дошта ба онҳо тақдим кардем. Нагирифтанд. «Агар мо пул гирем, миршаб моро нокушта намемонад», гуфтанд. Дар як ҷои хилват он маблағро ба Каримчаи тамбурӣ додан хостем, ки ӯ сирри моро медонист. Ӯ ҳам рад кард. «Гиред, шумо одамони аёлманд мебошед, даҳони як хонавода дар натиҷаи ҷунбидани дасти шумо меҷунбад», гуфтам ман. «Агар шумо тамбур навохта музд нагиред, шиками онҳо тамбурнавозӣ сар мекунад». «Хотирҷамъ бошед, ки музди хизмати мо пешкӣ муқаррар шуд», гуфт Каримча. Вақте ки миршаб моро ҷамъ карда инҷо фиристодан хост, таъкид кард, ки мо аз меҳмонон чизе нагирем. Ман аз ӯ пурсидам: «Пас ҳаққи хизмати моро кӣ медиҳад?» Ӯ гуфт: «Дар ду базми оянда ман аз шумоён панҷак намегирам, ҳарчи афтад, байни худ тақсим кунедтон». Ман шӯхимизона гуфтам: «Миршаббек, агар шумо ба сари ин ваъдатон нестед, ман дар ягон вақти ба шаҳр рафтанам ба писари қозикалон даромада мегӯям, миршаб моро ба вазми шумо муфт кор фармуд». Миршаб ин шӯхии маро ҷиддӣ фаҳмида гуфт: «Каримча, зинҳо ин корро накунӣ, ки ман расво мешавам. Агар се базм панҷак надиҳедтон ҳам ман розӣ, аммо дар ҷое аз ин вазъ лаб накушоедтон». Баъд аз рафтани созандагон мо ба гирди Қори Ибод ғун шуда аз вай нақли корномаи кардигаашро пурсидем. Назар ба нақли он, вақте ки ба пеши миршаб даромадааст, ӯ дар пешгоҳи хона барои кӯрпачаҳо нишастааст, барои бумолча чашмонашро пок мекардааст. Қорӣ ба ӯ салом дода, аз вай поинтар бар рӯи кӯрпичае, ки дар пеши девори хона паҳн карда шудааст, нишастааст. Қорибод мегӯяд: «Миршаб аз ман чӣ хизмат?» гуфта пурсид. Ман гуфтам: «Мо се-чор нафар муллобачагон ба саёҳати саҳро баромадем. Дар ин ҷо шарикон орзу карданд, ки базми Искандарро тамошо кунанд. Ман ба пеши шумо барои хату рухсат даромадам». «Искандар бемори сахт аст», гуфт миршаб. «3 рӯз аст, ки аз ҷояш хеста наметавонад. Агар саломатӣ ёбад ҳам, ба ин наздикиҳо ба шумо намерасад, чунки Ғолиб аз чанд ҷой 600 тангагӣ, 700 тангагӣ пул гирифтааст ва аввал ҳамон ҷоҳо мефитонад». Миршаб қадре сукут кард, истода илова намуд: «Шумо ки муллобача ҳастед, ман Ғолибро розӣ мекунам, ки барои шумоён ба 500 танга фиристонад, ба шарте ки пулро пешкӣ диҳедтон». Қорибод мегӯяд: «Ман гӯё ки ягон даҳан гапи миршабро нашунида бошам, ба замин нигоҳ карда нишастам. Хомӯшии ман дароз кашид. Охир дили миршаб танг шуда, боз ба гап даромад: «Чӣ гуфтед, домло, ҳа ё не?» Ман боз чизе нагуфта, хомӯшии худро давом додам. Шояд барои ягон баҳона ёфта маро аз пеши худ дур кардан бошад. Миршаб ба ман бо оҳанги миршабони қатъӣ пурсид: «Худи шумо кӣ мебошед? Дар Бухоро чӣ кор мекунед?» Ман бо оҳанги қатъӣ: «Чунон ки ба шумо гуфта шудам, ман муллобача мешавам. Номам Қорибод, ҳавлиам дар Тиркизандон, худам хоҳарзодаи Раҳмонқулбегии додхоҳ Удайчӣ мебошам». Қорибод мегӯяд: «Чун миршаб номи додхоҳ ва хоҳарзодаи ӯ будани маро шунид, аз шасти аввалаш фаромада суст ва оби чашмонашро пок кард, ба диққат ба ман нигариста, беихтиёр аҳа гуфт ва илова намуд: «Ҳамроҳонтон киҳо мебошанд?» Киҳо будани ҳамроҳон маро гуфтанд қадре душвории сипарии сиёсӣ дорад, гуфтам ман ва илова намудам: «Лекин аз он ҷо ки шумо ғуломи номаҳдуди ҷаноби олӣ ва миршаби як туманӣ мебошед, ман гумон мекардам, ки шумо гуфтан безарар аст, чунки шумо сирри аркони давлати олиро нигоҳ дошта метавонед». Қорибод мегӯяд: «Чун миршаб суханони маро шунид, қадре дар изтироб афтод, аз ҷояш нишастга ғежида, ба ман наздиктар шуда, чашмонашро хуб пок карда, гӯё ки суханони маро ба чашмони нимкораш мешунида бошад, ба ман бо диққат нигоҳ кард. «Гӯшам ба шумост», гуфт. «Инҳо писар, набера, домод ва хоҳарзодагони эшони қозикалон, қози Баҳриддин мебошанд», гуфтам. «Ман хизматгори онҳо ҳастам». Қорибод мегӯяд: «Бо шунидани маълумот миршаб саросема аз ҷояш хеста пеши ман омада, аз бозоям гуфта зӯр зад кард, ки маро ба ҷои худ шинонда шинонад ва худ дар поин шинад. Чун ман ин корро қабул накардам, як кӯрпичаро аз кӯрпачаҳои қабат ба қабати нишастгоҳи худаш дар рӯй барои ман кашида, бар рӯи вай қадре аз ман поинтар нишаст ва чашмонашро пок кард истода, ба тарафи даҳлез нигоҳ карда, бо маҳрамаш фармуд, ки дастархон биёрад ва ҳалвои Роҳаталқулум оварданро ба ёдаш набурад. Ман Ғолибро гӯяд, ки пеши ӯ дорад ва худаш чашмонашро пок карда, табассумкунон ба ман нигарист. Ман суханони нотамоммондаи худро пурра кардан хоста, ба ӯ гуфтам: чун махтумҷонҳо дар шаҳр зиқ шуданд ва сиёҳати саҳро кардан хостанд, эшони калон ба ҳамин шарт рухсат доданд, ки ному насиби худро ба ҳеҷ кас нагӯянд ва ҷомаҳои оддӣ пӯшида буданд, дар туванҳо дар хонаи ҳукуматдорон меҳмон нашаванд. Қорибод мегӯяд: маҳрам дастархон овард ва Ғолиб ҳам даромада, пеш даст пеш кида, пеш Миршаб чашм дӯхта, мунтазири шунидани фармон шуд истод. Миршаб ба ӯ гуфт: ман ба ҷониби меҳмон Искандар бемор аст гуфта будам, лекин ӯро ҳеҷ бало намезанад. Ра зуд кас фиристодед, ки бо доирастонаш дар миршабхона ҳозир шаванд. Ғолиб хуш тақсиргӯён баромада рафт ва Миршаб чашмонашро пок карда, ба ман дӯхта истод. Ӯ чунон менамуд, ки сухане дорад, аммо ба гуфтани вай ҷасорат намекунад ё ки мулоҳиза мекунад. Бинобар ин аз ман аз ӯ пурсидам: магар ягон чиз гуфтан мехоҳед? Як арз доштам, марҳамат кунед, агар мумкин бошад, базмро дар ҳамон ҷо, дар миршабхона барпо кунем, гуфт ӯ. Ман гуфтам: ин ҳеҷ мумкин нест. Ҳозир ба шумо маълум кардам, ки эшони калон ба ҳокимхонао меҳмон шудани моро манъ кардам. Миршаб боз ба гап даромад: ин тавр бошад, чӣ мешавад, ки бемаълум кардане ки будани онҳо як сари қадам ба ин кулбаи фақирона дароварда, оби таҳорат диҳам, зиёфат кунам? Қорибод мегӯяд: дидам, ки аз дасти шалҳа ба осонӣ халос шудан мумкин нест. Бо оҳанги қатъӣ гуфтам: суханро дароз накунед, чанд бор ба шумо гӯям, ба хонаи ҳукуматдорон меҳмон шудани онҳо мумкин нест. Баъзеро ҳам бемақсияти онҳо дар барои хурсанд карданашон худам фикр карда будам. Ҳозир мехоҳам, ки аз баҳри тамошои базм ҳам гузарам. Агар аз баҳри базм гузаред, маро кушта, аз хонаи ман баромада равед, гуфт Миршаб бо оҳанги маъюсон ва илова намуд: каломи шариф Қуръонро ба шумо ва ки қорӣ мебошед восита карда мепурсам, ки мани ғарибро аз шарафи давлате, ки ногаҳонӣ ба сарам омадааст, маҳрум накунед. Хуб, ба хотири шумо базмро қабул мекунам, гуфтам ман. Ин суханони ман ва ин суханони ман изҳори миннатдорӣ кард, аммо ин ваъдаи гарми ман деги тамаи ӯро боз ба ҷош оварда, ба илтимос даромад. Чӣ мешавад, ки, гуфт, аз дур ҳам бошад, як салом дода, ҷамоли даҳонорои махтумҷонҳоро бинам? Ин мумкин, гуфтам ман. Ҳозир онҳо дар сари мазори мири хурду мири калон машғули зиёрат мешаванд. Ман рафта, онҳо аз он ҷо гирифта оварда, дар ҳамин кӯчаи дари миршабхона гузаронда, ба деҳаи Кофарработ, ки бошгоҳашон мешавад, мебарам. Шумо метавонед, ки баъд аз 15 дақиқа баромада, пеши дар дарвозаи миршабхона истед ва дар вақте аз ин ҷо гузаштаи онҳо салом диҳед ва арзи эҳтиром намоед. Қорибод мегӯяд: Миршаб ба муқобили марҳамати ман аз ҷояш хеста, ба ҷои миннатдорӣ ба ман таъзим кард. Баъд аз он ба ҷояш нишаста, боз ба гап даромад. Агар малол насад, боз як илтимоси дигар дорам, гуфт. Марҳамат кунед, гуфтам ман. Ӯ гуфт: ин чашмони аз корбаромадии ман аз дур бар роҳ аз шутур то хар ва аз махтумҷонон то деҳқони ногузар фарқ карда наметавонад. Чӣ мешавад, ки дар вақти гузаррои роҳ будани онҳо шумо пештар онро паҳлӯи ман ҳастед ва ҳар кадоми онҳоро ба ман нишон дода, ба ҳазрати ҷаноби қозилқозот чӣ муносибат доштанашонро фаҳмонда, маро як бор дигар аз худ миннатдор кунед. Қорибод дар охири суханаш гуфт: ман ин илтимоси миршабро қабул карда, аз дасти ӯ халос шуда, баромада, ба саморхона пеши шумо рафтам. Назар ба қавли Қорибод, Мирзоқодир роли писари хурди қозикалонро, Ҳомидхоҷа роли нобираашро, Мирзо Абдулвоҳидӣ роли домодашро ва ман роли хоҳарзодаашро бозӣ карда будем. Бештарин рафиқон ғайр аз ман ин воқеи даҳягирии Қорибодро медонистам, ин суханҳоро бовар накардам ва аз байни онҳо Мирзоқодири Байтал, ки аз пуртагӯяш ба девонагӣ ном баровард буд, ба қорӣ гуфт: ҳамин суханотон дурӯғ аст. Шумо аз тағоятон додхоҳ ё аз ягон аҳли дарбори дигар, ки ба ҳамон гуна одамон ошно мешуд, ба номи Миршаб мактуб гирифта овардед, ки базм карда зиёфат намояд. Миршаб ба ҳурмати он мактуб ин қадар корро кардааст. Акнун шумо ҳамин корро ба ҳунари худ нисбат медиҳед. Як одати Қорибод ин буд, ки ба ҳеҷ гуна муомила ва сухани зард сахт зоҳиран оташан намешуд ва хашмгин намегардид, аммо кӯшиш мекард, ки бо кори худ нодуруст будани он муомила ва сухани бад сахтро исбот намояд. Дар ҷавоби Мирқодир Махтум ҳам мувофиқи ҳамин одати худ гуфт: шумо Махтум ҳақ доред, ки ҳамин тавр фикр кунед ва дигарон ҳам бояд ҳамин тавр фикр мекарда бошанд. Аммо агар рост ояд, дар ҳамин сайру сафарамон ва агар дар сайёҳат муяссар нашавад, дар ягон мавриди дигар ман дар пеши назари шумо ва дигарон рост будани гапҳои худамро исбот хоҳам кард. Мо аввал ба Суғд рафта, ҳавлии Аҳмади Донишро дида, аз он ҷо ба деҳаи Қотиён рафта, ба ҳавлии хешовандони қозӣ Қурбонхон ва ба Ҳомидхоҷа ҳам аз тарафи модараш хеш доштан, як шаб истода, аз он ҷо ба тумани Ғиждувон рафтем. Дар маркази Ғиждувон ба хонаи котиби қозӣ, ки ба мо шинос буд, манзил гузида, сӯи барзиядон он гузошта, ба сайри растову бозори он ҷо баромадем. Дар аснои сайругашт Қорибод моро аз чорсӯи Ғиждувон, аз канори бозори биринҷи он замон ба тарафи ғарб роҳбарӣ кард. Дар он ҷо рӯ ба рӯи капони биринҷ, дар тарафи шимолии шохоби рӯди Пирма самовархонае буд. Он самовархона он қадар обод ва хушҳаво набошад ҳам, Қорибод илтимос кард, ки дар он ҷо нишаста, як чойник чой нӯшем. Мо сухани ӯро нишкаста, дар он самовархона барои чойнӯшӣ нишастем. Дар паҳлӯи тарафи ғарбии капони биринҷ дарвозаи миршабхонаи Ғиждувон кушода мешуд. Дар гӯшаи капони биринҷ, дар канори роҳи калон, дар болои як кати чӯбини васеъ, дар барори ба рӯи кӯрпача як пирамарди тахминан 70сола нишаста чой менӯшид. Қорибод он пирамардро ба мо нишон дод, пурсид: «Магар медонед, ки он мӯйсафед кист?» Ҳеҷ кадоми мо ӯро намешинохтем. Ҳама ҷавоби салбӣ доданд. «Ӯ миршаби Ғиждувон аст», гуфт Қорибод. «Ман ӯро дар ин ҷо дида, шуморо зӯр карда ба ин самовархона нишондам, то ки ҳунари худро дар пеши назари шумо, рафиқони азизи нобовар ва таври инкор карда нашудан нишон диҳам. Ман меравам пеши миршаб. Шумо чашм нокарда муомилаи ӯро маро бо ӯ дар зери назар гирифтон. Хуб диққат кунед, то ки ман чашми шуморо хато хӯронда, ба ӯ мактуби илтимосӣ дода намонам». Ин сухани қори Миршаб ба Мирқодир Махдум киноя буд. Қориибод пеши миршаб рафт. Мо ҳама ба он тараф чашм духтем. Қориибод ба миршаб салом дод, дар пеши кат дар замини кушода барои хок зону зада нишаст ва бо миршаб гап сар кард, аммо мо намешунидем, ки вай чиҳо мегуфт. Ҳарчи бошад, баъд аз 15 дақиқа миршаби кӯҳансол саросемаҳо аз кат фуромад ва Қозибодро ба кат бароварда, ба ҷои худ шонд ва яке аз одамони худро ба ишорат ишора пеши худ даъват карда, ба ӯ чизе гуфт. Ӯ давом ба миршабхона даромада ва худи миршаб дар пеши кат дар ҷои аввалии Қори Ибод дар рӯи хок нишаста, чой кишида ба ӯ дод. Дар ин вақт саворе аз миршабхона баромад. Миршаб он саворро пеши худ хонда, ба ӯ чизе гуфт. Савор бо ишорати итоат сар ҷунбонда, аспи худро ба тарафи ғарб дар тоз ронд. Баъд аз тамом шудани чой, Қориибод аз кат фуромада, ба тарафи мо омада дан хост. Мӯйсафед ӯро то канори роҳи калон гусел карда, ба пушти ӯ таъзимкунон нигоҳ карда монд. Қориибод пеши мо омада, муомилаи худро ба миршаби Ғиждувон нақл кард ва айни монанди муомилаи ӯ бо миршаби Вобканд буд. Қориибод гуфт: «Ман барои ба шумоён нишон додани таклифи миршабро қабул карда, ба ҷои ӯ ба кат баромада нишастам, вагарна ба ин гуна мавридҳо азаматро ба хоксорӣ омехта фурӯтан дар кор аст, хусусан ки миршаб кӯҳансол аст. Ин кори ман ҳеҷ дуруст набуд. Бояд хоксорӣ карда, таклифи ӯро қабул намекардам». Назар ба қавли Қориибод, саворе ки аз миршабхона баромаду ба тарафи ғарб асп давонда рафт, аз паси созандагони матлуби Қориибод рафта будааст, ки онҳо ҳамон рӯз ба туфани Шумарком дар Шофирком дар деҳаи Хоҷорӣ ба тӯи як бой рафта буданд. Мо аз самовархона хеста, ҳама ҷои бозори Ғиждувонро гардиш карда, пагоҳонӣ ба манзил омадем. Мо Мирзо аз кор омада, барои мо рӯи суфраро меорост. Қорибод ба ӯ гуфт: «Мирзо, меҳмонхонаро барои базм ороста, ду манқили оташ ҳам тайёр кунонмонед. Баъд фардо шаб мешавад», гуфт Мирзо. «Инҷо созандагони сазовори тамошо дастаи Абдулқодир аст. Ман аз номи қозӣ хат карда, ҳамон дастаро талаб карда, ба миршаб фиристода будам. Миршаб гуфтааст, он даста имшаб ба Шофирком рафт, фардо шаб медиҳам». Қорибод гуфт: «Шумо сухани миршабро бовар накунед, сухани маро бовар кунед ва ҳамон даста ҳамон шаб ба ҳавлии шумо меояд». Мирзо ва Қорибод ба ҳамин тариқа дар муносиқа буданд, ки даста аз Шофирком баргашта ба ҳавлии Мирзо даромад. Анҷоми қисми чоруми ёддоштҳо.